Хоб, иншолло, ки дар инҷа мо дар каналҳо тақсим мекунем. Аввалан, ассалому алайкум ба ҳар ҳамватаное, ки ҳастанд. Имрӯз фаврӣ аст, мусибат аст дар сари ду миллат. Иншолло, умедворем, ки дар сари ҳамин ду мусибат мо шумо суҳбат мекунем. Мусибате, ки дар сари ду миллат омадагӣ аст, аз пушти сиёсати хатои носиёсатмадор будани инсонҳо, аз пушти хатои носиёсатмадор будани инсонҳо. Шаба ман савол дода будам, ки Раҳмонов тавонист ҳамчун президент як давлата идора кунад? Дар барномаи пеш ман айнан ҳамин савола чандин бор ҳамаи ширкаткунандагон айнан ҳамин як савола додам, ки Раҳмонов тавонист ҳамчун президент як кишвара идора кунад? Раҳмонов тавонист ҳамчун президент як кишвара идора кунад? Аввалин коре, ки Раҳмонов дар ин кишвар кард, нобуд сохтани будагӣ чизҳо, будагӣ чизҳо нобуд шид, яъне газ, свет, отопление, медицина, илм, ҳамаи ҳамин чизҳо, ҳамаи ҳамин чизҳое, ки мо миллат, мо давлат доштем, мерос аз рус ҳам бошад, доштем як зарра, аммо ҳамаи ҳамира нобуд сохт, ба бизнеси хонаводагӣ, шахсӣ, авлод, домодҳои бесавод, фарзандои наркомани бесаводи кӯчагарди дискамандош, яъне ки табдил дод ба бизнеси оила и чизҳоро. Раҳмонов натавонист раҳбарӣ карда. Раҳмонов чизи бадагира қапида истода натонист. Нафси Раҳмонов ва нафси авлоди Раҳмонов ба ҷое омад, ки дигар инсон бизнес шид, ба ӯра инсон бизнес шид. Ман барои ҳамин савола додам, ки Раҳмонов тавонист раҳбарӣ карда? Раҳмонов тавонист ҳамчун президент як кишвара идора карда? Имрӯз нафси бади Раҳмонов, пул дар кор аст, ки замина ба фурӯш гузоштанаш имрӯз боиси марги садҳо ҷавонҳои тоҷику тоҷикистонӣ шид, ки имрӯз мо ҳамроҳи қирғиз имшабу рӯз, яъне фаврӣ, парон парон, яъне ки кушокуш, қатл. Имрӯз Раҳмонов ба фарзандои ҳамун минтақа яроқ дода, ба мошин бор карда равон карда истодааст, ки ӯ метона ҷанг карда наметона. Генерал, звание Рустам гирифтагӣ аст. Генерал бояд дар уҷа пешпеш боша, Шорух бояд дар уҷа пешпеш боша, ки звание ва начальникан. Имрӯз фарзандои бечораи миллата дар дасташ яроқ дода, багем, ки сари марз равон карда истода, ки ҳатто ки маълум, як хабари дигарам омад: се фарзанди, се бачаи як хонадона, як таю, ки ноболиғ аст, дар даст яроқ дода, тарафи марз равон кардагӣ ҳастанд, дар газелҳо бор карда. Имрӯз, яъне ҳаму чрезвычайный мегӯянд, чӣ мегӯянд, яъне положение аст, марз Тоҷикистон. Раҳмонов чӣ кор мекунад? Раҳмонов киртачакан мекунад дар Тоҷикистон. Раҳмонов гул мешнона ва як гурӯҳ қанчиқҳои Раҳмонов мебурӯянд, мегӯянд: «Ободиро намебинед, и гул гулкориро намебинед, и намебинед, я бачаи ҳамаи ҷора гул коридем, и гула намебинед, и боға намебинед шумо». Имрӯз даво намедонам, ино хонум ҳастанд, ки ино гул дахш доранд ин қадар. Хонум мардум, зан мардум табиаташ гула хиш дора. Ҳар вақт агар як гул битӣ, бениҳоят гула бина, хирсанд мешавад. Фикр кунам, ки ин парлумони мо қатъи як гурӯҳҳои раҳмонбардорако. Ино хонумтабиат ҳастанд. Ино гила бинанд, ҳашшон меравад, бениҳоят хирсанд мешаванд. Салому алейкум, дӯстои азиз, бародаро ва ҳамватано. Имрӯз мусибат, масъала, сухан дар сари марзи Тоҷикистон меравад, ки дар айни ҳол садҳо нафар қатл шидагӣ ҳаст. Ҳоли худи официально Тоҷикистон Думбай Раҳмонов нишон дода истодааст дар телевизионҳо, Думбай Раҳмонова нишон дода истодааст. Мебахшен, дигаи хеле словаи хеле бигем, подбирать карда намешавад, ки бигем, ки як хубтар карда бигем. Шумо метавонед пайваст шавед, шумо метавонед ин барномаро ба дигар шабакаҳое, ки худи шумо дар онҷа обуна ҳастен, равона созен, то ки дигар инсонҳо дохил шаванд. Ҷои нанг нанг аст, война война мегӯянд ку, обед обед, война война. Имрӯз дар сари миллати мо ки ин мусибат ки омад, бояд мову шумо яктан ва якҷон буданмона нишон бидем. Барои шикамтон ватанам ай даст додем, номусам ай даст додем, рафт. Барои шикам шида ку ҳамаи чира, динам ай даст додем, дунёро ай даст додем. Фақат аз пушти шикам давидем мо, шумо фақат аз пушти шикам давидем, ки чӣ кор кунем. Ояндаи худа сӯзондем, ояндаи фарзанда сӯзондем, ояндаи фарзандомона, фарзандоша имрӯз мову шумо сӯзондагӣ ҳастем. Дӯстои азиз, ҳамватанои азиз, имрӯз бибинен, худи шумо аввал обуна шавен, яъне ки пайваст шавен, ки як мардуме боша, ки мо як чизе нишон бидиҳем барои шумо, ки дар Тоҷикистон айни ҳол чӣ шида истодааст, телевизионҳои Тоҷикистон чӣ намоиш дода истодааст ва телевизионҳои қирғиз ё ки мардуми Қирғизистон чӣ намоиш дода истодааст. Шумо метавонед, ки пайваст шен ва дигар инсонҳоро таклиф кунед. Имрӯз кор намедонам, стройкаву лопаткаву бел ҷорубу ин чизҳоро як тараф партоед. Имрӯз масъала масъалаи ватан омадагӣ аст. Имрӯз масъала масъалаи нанг, номус, ватан, виҷдон омадагӣ аст. Имрӯз лопатката парто, имрӯз дигар чӣ чизе ки ту дар даст дорӣ, партош, чеҳратам дигар пинҳон накӣ. Имрӯз мардуми қирғиз чеҳра пинҳон надорад. Имрӯз мардуми қирғиз дар Бешкек, дар пойтахт, ошкор биромада митинг карда, аз правительство талаб доранд: бибиро пеши мардум ва онҳо масъаларо ҳал кун, онҳо масъаларо ҳал кун. Ва Тоҷикистони мо чӣ шида истодааст? Духтарако қатӣ дар дуруни гулҳо, бари духтарда боз як духтари дига багем мешавад. Инсоне ки, марде ки ватанша ҳимоя карда наметавонад, марде ки аз як қанчиқ сифат метарса, ӯ ҳам ҳамун ҳисоби духтардааст. Оле як қиссаи кӯҳнаам ҳаст, яъне ки як қисса аст, то ки ҷо ҳақиқат дора, намедонам. Паррандаҳоро равон мекунам, мегӯям, марда аз зан числоша ҳисоб кунен, биёед отчёт биспоред. Паррандаҳо мераванд, дунёра мард зана ҳисоб мекунанд, меоянд, мегӯянд, ки инами қадар мард, инами қадар зан аст. Ҳайрон мешаванд, мегӯянд, ки эй инсонҳо, охи бояд мард зиёд боша ку, зан кам бошад. Чаро дар инҷа шумо мегӯед, ки 70% зан ҳасти, 30% мард? Шумо чӣ хеле ба фоиз тақсим кунем хешида истодааст? Мега, ӯ марде ки охи дигар қадрати мардӣ надора, рафтори занӣ дора, аз золим метарса, сарша тай курпа мекуна, мисли занворӣ, ӯ дигар дар ҳамин ҳисоби зан навиштемиш, бирафт. Ӯра куҷоша мард менависӣ? Ҳамин сифати мард риш доштанша мард менависӣ? Аз як золими шоҳошон метарсанд, дар пеши шоҳо мисли зан рақс доранд. Ӯ мо рафтем дидем, паррандаҳо мегӯянд, ки мо рафтем дидем, дар пеши шоҳ ҳамӯ ки шумо ки мардаш мегӯед, мисли зан рақс дорад. Ура мо чӣ хел дар ҳисоби мард бинависем? Ура ӯ ҳам дига ҳисоби занда, як раққоси дига, мисли зан дар пеши шоҳ, шоҳаму ҳазратаму алошоҳаму рақс бозиву доираву тавлак дар дасташ, дар пеши шоҳ рақс дора, як раққос аст. Ура мо наметонем дар ҳисоби мардак бинависемаш. Ӯ дар ҳисоби ҳамун занакҳое, ки дар ҳамун пеши шоҳ рақс мекунад, навиштемаш, бирафтиам ҳисоби занда. Имрӯз мо ҳам агар ҳамун замон мешид, ҳам паррандаҳо ҳисоб мекард дар Тоҷикистон, мегуфт, ягон мардам як 5%, 10% мард менавист, ба фикрам, мегузашт, мерафт. Мегуфт, дигар ҳамаш ҳаму дар пеши шоҳаш рақс мекунанд, ҳами Эмомалӣ биброяд, байрақча мегиранд, дар кӯча мебироянд, мекунанд, халос. Дигар ё ҳамашон ҳамо 5% мард дорад Тоҷикистон, 95% зан менавишт, мегузашт, мерафт. Дар ҳамун ҳисоби ҳамун зано мегузаштем, мерафтем ҳамаи мо. Имрӯз вақти нанг, вақти номус, вақте бигем, ки мардак баданта нишон додан вақт омадагӣ аст. Имрӯз зани қирғиз мебирояд, зани қирғизистонӣ. Ман мефаҳмам, дар сари во мусибат аст, яъне ки носолим будани правительство ю намо давлат, ки то имрӯза ин масъалара чандин президент омад, ҳал карда натонистагиш. Манам ӯро дарк мекунам, ки имрӯз дар сари инами чиз омадан расидан, яке аз сабабе, ки носолим будани правительство, бесавод будани правительство и қирғиз буд, ки дар ин масъала точка монда натонист. Мефаҳмед шумо? Ман ӯ мардуми оддиро гунаҳгор карданӣ нестам, барое ки ҳар як инсон барои ватанаш мебирояд, сина сипар мекунад. Ҳар як инсон мебирояд, барои ватан сина сипар мекунад. Ту ҳам агар ҳамун ғайрати қирғиза медоштӣ, сина сипар мекардӣ барои ватанат, пинҳон намешидӣ, мебиромадӣ, сина сипар мекардӣ. Имрӯз ӯ занҳои қирғизе, ки баромада ҳастанд, сина сипар барои ватан карда истодаанд. Имрӯз ӯ занҳо, манам ӯро дарк мекунам, ӯ ҳам барои ватаншон истодагӣ аст. Ман ӯро душмани тоҷик хонда наметавонам, душмани тоҷикистонӣ хонда наметавонам. Барои ватан ҳар инсони сина сипар мекунад, ӯ қаҳрамон аст. Ӯ занҳои қирғизе, ки сина сипар карда истодан, барои ватан майдонҳо биромада истодан, ӯ қаҳрамонои қирғизҳо ҳастанд. Гарчанд мухолиф ҳам бошӣ, дар майдони ҷанг ҳам бошӣ, яъне ки ҳама вақт бояд противник та, яъне ки рӯпарӯ будагта, эҳтиром карда битонӣ. Ту ҷанговарӣ, ӯ ҳам ҳисоб мекунад, ки ӯ сарзамин аз ӯ аст, ва ман ҳам ҳисоб мекунам, ки аз ма аст. Барои дар инҷа гунаҳгор ки аст? Гунаҳгор ду правительство е, ки яташ киртачакану оши палову харбизаи калону бодринги калон қати селфи мекуна, мегарда рӯзи дароз, куни уда камерао часпидагӣ, ҳар рӯз пешво пешво нишон додан, ба худаш унвон додан, сари ин масъала кор накардани инаи ҳайвонзодаи мо буд. Ва дигареш, ки ҳайвонзодаҳои ӯое, ки сари қудрат омадан, сари ҳамин масъала суҳбат карда натонистанд, яъне тинут карда хос барои бизнес, ки авлодои Раҳмонов через қирғиз газу бензину дигар дигар товарҳое, ки мегзаронданд, ӯода доля медоданд. Сари ин масъала ҳеҷ кас суҳбат намекард. Ва рано или поздно, рано или поздно, ҳозир ё дигар вақт, ё ин ки дигар вақтҳо, ин масъала бояд рӯ мехест, бояд рӯ мехест. Ҳар як инсоне, ки дар уҷа таваллуд, ман қалиқ ҳастам, лекин ман ки Тоҷикистонда таваллуд шидам, Тоҷикистони ватани ман ҳаст. Имрӯз сина сипар кардани ман барои ватанам аст, барое ки ман уҷаро ватани худам медонам. Ӯ қирғизе, ки дар уҷа таваллуд шидагӣ аст, дар ӯ сарзамин анамуҷара ватани худаш медонад, барои уҷа сина сипар мекунад, меиста, мисли ки манам истодагӣ ҳастам. Румол намебанда, сатр намекуна, намегреза. Занҳошон имрӯз майдон мебироянд, сина сипар мекунанд барои ӯ сарзамин, барое ки ӯ ба уҷа дар уҷа ба дунё омаданд, ӯ дар уҷа ба дунё омаданд. Мефаҳмед амира? Имрӯз скориҳо, имрӯз проблемаҳо, имрӯз садҳо садҳо мушкилот сари тоҷик омад. Имрӯз кира роҳӣ карда истодааст Тоҷикистон? Як кӯдаке, ки дар ҳаёт яроқа истифода бурда наметавонад, дар дасти ӯ яроқ дода, фанди фиреб карда, Рустами Эмомалӣ генерал дар се вазифа қатъӣ дар даруни парлумон ё хонаш мисли зан хоб аст дар уҷа, мисли қанчиқ. Армияи Тоҷикистон метавонад, ки фақат ба сари кампири очаи мара рафта битонад. Инаи армияи Тоҷикистон аст. Ва сари ватан мусибат меояд, моро душмани миллат мехонану худшон рафта ватана ҳимоя карда наметавонад. Дар уҷа кира равон мекунанд? Кӯдакҳоро равон мекунанд, дар даст яроқ дода. Баъд чӣ кор мекунанд? Дар телевизорҳо қанчиқо реклама мекунанд: гӯдакҳоро қирғизо киштанд, гӯдакҳоро қирғиз кишт. Гӯдака дар уҷа равон кардагӣ паданалат шумо ҳастед. Званиҳои генерала шумо гирифтен, мисли қанчиқ дар уҷа дар тай подвало ба ҷо шидаген, мисли арӯсворӣ гӯдакҳоро шумо пеш кардестен уҷа бирава, ки ӯ қатл шава, ӯ гӯдак. Баъд мебироен: гӯдакҳоро қирғизо киштанд. Вайна, вайна ҳаст, уҷа гӯдака калон нест. Вақте ки ту қанчиқ, ки то имрӯза армияи дурст сохта натонистӣ, ту проститут кашидӣ, ба фарзандота генерал додӣ ва армияи Тоҷикистона мисли зан кардӣ, партофтӣ, имрӯз, конечно, гӯдак кишта мешавад дар уҷа. Имрӯз, конечно, имрӯз кӯдак кишта мешавад дар уҷа, барое ки ту бесавод, ту Раҳмонов қатъи фарзандот генералоро гирифта, худтона генерал симус карда, дар тай подвал генерал симус мисли арӯс пинҳон аст. Имрӯз гӯдак равон мекунанд дар уҷа. Инае аст. Навора бимон, бародари азиз. Занҳои қирғиза бибинед, имрӯз барои ватан сина сипар кардеста. Ӯам ҳамчун сарзамини худ медонанд уҷара, ӯ сарзамини худшон медонанд, барое ки мо дута правительствои заиф точка монда тонистагӣ нестанд. То 30 сол Раҳмонов як минтақаи қирғиза точка монда тонистанд. Агар дар инҷа точка мемонданд, имрӯз и проблема набуд. Яъне медонӣ, ки ҳамун замин ав аст, исш айта рава биё ошкор буд. Сеткара мекашиданд, метонистанд, ки 100-та дар монанд, 100-та дарвоза монанд, 100-таи дигар. Хуб. Экинчи маселе, туугандар, экинчи маселе: Баткенде стабилдүүлүк болуш үчүн Катанинди кебетесин көрдүк. Ал жерге пенсионерген дебегиле, мамлекеттик ишмер катары Айбалаевди барып губернатор кылыш керек. Бул экинчи маселе. Үчүнчү маселе, айланып кетейиндер, Ташкентке тез болсо да могу Кудайган Жаныш Рүстембек деген элчи чыкпайт экен. Эмне себептен биз ыйлап атабыз? Ал жакта адам акчаңардын, казиноңордун эч кызыкчылыгы жок. Бизге чек арабыз Баткен району, Баткен области керек. Бизге ушуну чечип бергиле. Биздин элибиз ал жакта канжалап атат. Кандай адамсыңар, кандай жүйөңөр, ташбоор силердин? Ушуну чечип бергиле. Рахмат. Биз мына көргүлө, согушуп, атышып атат. Эмне кылыш керек? Эл өзүбүзчө коом түзүп, өзүбүз аракет кылайлыбы Бүгүн 29 же бийлик дегенер апрелде дагы ойгон өкмөт элексиңерби? үйүнүн алдында Ачкыла нааразычылык көзүңөрдү акциясы дагы өтүп бир жолу жатат. айтам. Тынчтык Элсилерди акциясына кечирбей, чыккандар ошол кыргыз тажиктик чек арасындагы маселени чечип Саламатсыздарбы, берүүнү урматтуу талап мекендештер, кылышып атат. урматтуу туугандар. Мындай Мына талап менен акыркы буга 2 чейин үч күндөн дагы бери көрүп атабыз. чыгышкан Масалап нааразычылык маалымат акциясына каражаттарынан, болжол Facebook менен баракчаларынан 50дөн ашуун ушу жарандар биздин келгенин түштүк көрүүгө жерлерибизде, болот. Ал Баткен ошол жерлерибизде Хуб, гирен навора. Имрӯз мардуми қирғиз, занҳо, модарҳои қирғиз чаро ина хел ба фарзандои бағайрат таваллуд кардагӣ ҳастанд? Барои он ки модарҳо имрӯз дар майдон ҳастанд, сина сипар мекунанд ва он ҷоеро, ки ватани худ медонанд, ки дар оҷа фарзандошон ба дунё омадааст, сарзамини худ ҳисоб мекунанд, мебироянд, дифоъ мекунанд. Ва қанчиқи Раҳмонофи мо чӣ кор мекунад? Оши палов. Гули лола, кӯдакҳоро мебурора шерхонӣ дар пеши Раҳмонов ва як гурӯҳ арӯссифатони дигар ба дастошон автомату, как будто охранаи Раҳмонов ҳастанд ва Раҳмонова чӣ кор мекунанд? Ҳимоя мекунанд. Рақс боша, суруд боша, анам хел чорабиниҳои бениҳоят сатҳи баланд боша, бо ҳама қи мега, чахчах мезанад. Имрӯз Раҳмонов ва телевизионҳои Раҳмонов байнаи коро машғул ҳастанд. Хуб, мо иҷа шумо метавонед, дӯстои азиз, пайваст шед, фикру назари шуморо мо бигем, гӯш мекунем. Ман аз тамоми дӯсто хоҳиш мекунам: лопаткара як тараф бимон, киркира як тараф бимон, чиқриканита як тараф мон, ҷорубта як тараф бимон. Имрӯз вақти ҷорубкашӣ нест, имрӯз вақти чиқрикании тоҷик нест, имрӯз номуси тоҷик аст дар майдон. Хуб, мо қабул мекунем, дӯстои азиз, шуморо аз як тараф гӯем, ки фикру назари шуморо мегирем. Хуб, салом алейкум, ҳоли Иброҳим, Холид, Халил, Халил Иброҳимов. Салом алейкум, акаҷон. Умедворам, ки хубу сиҳат, саломат бошед. Раҳмат, шумо ҳам, акаҷон. Овози ман ҳастай? Бале, шумо дар пахши зинда овоз доред. Шумо метавонед, ки лайка бимонед, поделить кунед ин навора. Дигар инсонҳое, ки ҳоле дар қатъи ҷоруб дар кӯчаҳо любовь када гаштестанд ку, лопатка қатъи чиқрикандестанд, партоян лопаткара, биёянд дар инҷа обуна шаванд, то ки дохил шаванд, то ки мо ин масъаларо ҳал кунем, ки модарои қирғиз, зани қирғиз имрӯз дар пойтахт биромада талаб аз давлаташ карда истоданд. Бачаҳои мо духтаракҳоро дӯстоша қабида дар дари гули лола, ҳай, дидӣ, инҷа гули лола хушрӯ кардааст, гуфта, мисли геё гаштаистанд, дар уҷа намебироянд май. Хуб, бифармо, бародари азиз, фикр назари шуморо мехоҳем. Имрӯз тирпаронӣ, мусибат, садҳо тоҷик ҳоли кишта шудагӣ аст имрӯз. Аниқ, ин кор аниқ, акаҷон, ман я 100% медонам. Садҳо тоҷик кишта шудагӣ аст. Телевизиони Раҳмонов, телевизиони Раҳмонов имрӯз рақс бозиву гули сада, оши калон нишон додааст ҳоли дар Тоҷикистон. Медонам, медонам. То моҳи октябра Наврӯзиро ҷашн мегирану гӯштину дигар маъракоша. Хуб, чӣ гуфтанӣ ҳастен дар ҳами мусибате, ки сари миллат омад? Ина нигоҳ ку, акаҷон, қирғиз мисол га мо да ҳамсарҳада ирӯз нигаҳ ку, да майдони ҷанг биромадай, а и Тоҷикистони мо дар ноҳияи Рашт, Нуробода Мулло Абдуллоро ай ким куҷо ёфт, кушт. Правильно, ака? Ёфтан, куштанаш. Ё ки Ҳоҷи Ҳалим ша. О, чӣ ба ки ина дар марз омадай, тоҷикора киштесан, иҷа намераванд? Хуби савол мада буд ё ки Эмомалӣ? Ҳукуматиёда, ҳукуматиёда Мулло Абдуллоро ёфтан, куштан дар Нуробод, дигарша рафтан, дар ким куҷо ёфтан, куштан. Чӣ ба ки намераванд дар марз, марза сарҳад бонӣ кунанд? Ё ҳам ду солдати кишне, ки дар ҳамҷа мондагия. Армияи тоҷике, ки ташкил кардаги аст, амнияти тоҷик меган, и ҳами фақат бигем, ба сари очаи мара метавонанд зурӣ карда, як кампири ҳафтоду чанд сола метавонанд зурӣ кунанд, ба сари очаи мара мераванд фақат, ё ду се экипаж шида, автоматҳо қатӣ ба сари очаи мара мераванд, ки бачата бугу, бигем, ки проблемора гап назан. Мо ҳақ надорем проблемора гап занем. Баъд мегӯянд, ки бачаҳотон дар гурӯҳи 24-ай, дар гурӯҳи 27-ай. Мо дар ҳеҷ гурӯҳ нестем, ака. Ина ма якум бора, ина якум бора дар вай шумо дуромадагиём, не ки ман нанг дорум, номус дорум. Хуб, чӣ пайғом дорӣ, бародари азиз, дар ҳамин ҳолат? Инами бояд бо чӣ кор кунем? Ҳами мисли худат пинҳон шем ё ки на, хеле ошкор буброем, нараб занем, бигем, зани чени зани қирғиз ғайрат надорем? Чӣ хеле аст ҳами як занаки қирғиз дар дохили Қирғизистон, дар пойтахт майдон меброя, гап мезана, талаб мекуна, як тани ҳамаи занакош. Наход мо ҳам чени як занаки қирғиз ғайрат надошта бошем? Рост, рост. И якум бор нест, ака. Ман худам 2012 вилояти Суғда, Ленинобода хизмат кардагим, Истаравшанда. Як ҳафта баъд мефаҳмидем, ки дар граница киштагиам, не ки чӣ ба дар телевизорҳо намедоданд, просто солдатҳои гишина. Ин савола Раҳмонов дабте. Солдатҳои бегуноҳра мекиштанд. Рустам. Бегуноҳра. Иҷа генерал Рустам, ай ма генерал нестам, Рустам да савола додан дар кор аст. Куҷо даяму генерал ози да айни ҳол? Марг, маргиам хеле ҳукуматдорӣ, ба худо, ака, маргиам хеле ҳукуматдорӣ. Занои қирғиз аби буромадан, дифоъ доранд. Ина Рустам генерала, ина, ина генерал. Дар тай пои Рустам гил чӯшидестанд. Духтарои тоҷик мебуроянд, гил мечӯшанд, а мардако бачаҳоро каска пӯшондагӣ, гӯё ки ё коргарои роғунанд ва ҳамаш нами соф студентана, инами қаявангард овардагӣ. Их, табассума бин. Ҳамира дар ҳисоби мард ҳисоб карда мешава? Ҳами ҳамира, ҳами аҳволша мард гуфта мешава? Конечно, дига дар ҳисоби зан менависиш мерава. Ина дар тай пои Рустам гил чӯшидестанд, дар таи Эмомалӣ, пои Эмомалӣ гил чӯшидестанд. Уҷа занакҳои қирғиз нахел румол ай сар гирифта, дар миён баста баромадагӣ, дар майдон майдон талаб доранд. Ина, ина болора бибин, рақс бозӣ, дар поён ҷанг рафтест, пеши Раҳмонов. Ай ҳамаи чӣ фикр дорӣ худат, бародар? Чӣ пайғом дорӣ дар ҳамо ҳалли бирӯи мо? Ҳами хебра ба фикри морам раққоса мешем, ака, ҳами 2 соли дига ҳами хебра. Кай нами чеҳрара мекушоӣ? Кай чеҳрара мекушоӣ, ки хеле бубурӯй, то ки раққоса нашай? Агар худтам нашай, бачат мешава аниқай. Рост, рост. Ма якум бор, ма, акаҷон, иншоалло, ба амри худо ку, ҳами эфири дигари тонда ку, ма ҳами хел худ ма мебурам, гап мезанам. Тамом, интизорем худта. Ташаккури зиёд барои фикри. Яъне ки охир сухан дорӣ ба ҳами Рустами генерал? Ягон охир сухан дорӣ ба Эмомалӣ генерал маршал, асосгузори сулҳу ваҳдат, наҷотдиҳандаи сайёра, пешвои миллат, пешвои тоҷикони дунё гуфти, амо ба тамоми ҳами унвонаш ягон пайғом дорӣ дар ҳамин? Наъузубилла, ухча худо эълон кардага. Ма чӣ, ма гап ма дар шумо дорум, ака, мард бо мард гап мезанам. Бифармо. Ҳеҷ гоҳ дилшикаста нашем, ба пеш. Худованд умри дароз мутаака, ҳеҷ маҳаллаи роҳ нагардем. Ташаккури зиёд. Худованд нангу номуса дар шумоам насиб гардонда бошад, ки то ки дар майдон хел гӯем бибурӯем. Ташаккури зиёд. Акаҷон, дар бартон ҳастем, ба пеш, худо нигаҳбонтон бошад. Ташаккур барои шумо. Авангард, салом алейкум, ба пеш бомадӣ. Авангард, ба пеш. Авангард, ба пеш, кишо микрофонта. И Авангард, ба пеш, дигар ба фикрам суҳбат. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Астанаев чӣ да мардума мегӯ, ки бел лапоткара партием бин, ҳеч хеле гап заняем. Мо баъд якҷо меоем, мехӯрем. Намедонам, Эмомалӣ наметавад, ки бихӯрӣ. Наҷотбахши сайёра 9 миллион тоҷика наметавад бихӯрона. Пешвои миллат, пешвои миллат, ҳар хел гап назанем. Пешвои муаззами миллат, муҳтарам ҷаноби олӣ. Хоб, аз ватан, салом алейкум. Салом алейкум. Ози шумо границара оварда, ҷанга чӣ кардесен? И ҷанга, и ҷанга тенҷ мекуна, ҷаноби олӣ, ҷаноби. Гард, як дақиқа бес. Аз ватан, салом алейкум. Шумо микрофонтонро кушоед, аз ватан сур кунед, овозтон фарқаст. Овози ман? Бародар, аз ватан, шумо микрофонтон яке ҳамун читон асос кунед. Ана, хуб, дӯстои азиз, зани қирғиз дар майдон, зани қирғиз дар майдон, марди тоҷик мисли зан пинҳон. Чӣ хел мефаҳме намира? Абдулло, салом алейкум. Ҷо шиде, набуромадӣ? Хоб ки боша. Ана, на, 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 Абдулло, Абдулло, салом алейкум. Салом алейкум. Умедворам, ки хуби, сиҳат, саломат бошед. Манам умедворам, шумо хуб, сиҳат, саломат бошед. Бародар, мегӯянд, Тоҷикистонда ҷанг сар шуда, ин ростай, чӣ гапа? Хоб, хоҳен, агар мо наворша мемонем, бовар накунем. Не, наворо дидем. Ҳазорон раҳматҳои калон, ки шумо моро огоҳ мекунед. Барои чӣ ин ҳукумати худкомаи мо ягон чора намебинанд? Чо карданамон дар кор? Мо дигар Ҳолиам худи шумо ба умеди ҳамо ҳукумат ҳастед? Чӣ хел аст? Не, ман аз он ҳукумат ягон умед надорам. Ман аввалин умедам аз Худованд аст, дуюмин умедам аз гурӯҳҳои ба ном террорист эълон кардаи ин ҳукумати мухолифин. Ташаккури зиёд. Ана, бародари азиз, ҳамун зани қирғиз дар майдон ошкор, яъне ки модари қирғиз, модаро ҳамаш омадагӣ дар майдон ошкор ҳастанд. Фарқ байни зани қирғиз, фарқ байни марди тоҷик, ки номи мардӣ дорад, чӣ мебинӣ ҳозир дар айни ҳол? Астанаев, Астанаев, ин гапи шумо ман 100% тарафдорам. Ман натонистам ҳамин чеҳраи ошкор ҳозир даромадан ҳамин эфири шумо. Чуба камера? Чо кунам, ман ҳамин чеҳраи ошкор ки мебурам ҳозир? Камерара гирён кунем, бародари азиз. Ина бибин, инаи ҷавон аст. Ина ҳозир нигоҳ кун, бародари азиз, инами чеҳра қатъи аст, инами ҷавон аст, и ёш аст. Ҳозир ҳамира пирс, 18-сола, 19-сола бача аст, яъне ки калон нест, ай калон нест. Хуб, бародар. Ҳамин ҳозир, Астанаев, як чи аз шумо пурсам. Ҳамин ҳозир роҳи ба Тоҷикистон, ман худам Исфараям, ман Исфараям, ман аз пушти ҳамин қирғизои чишмтанга дар розыскай. Хоб, бес, бародари азиз, яъне ки таҳқир нак, ягон миллат, ягон чиза таҳқир карда суҳбат накарда. Як гап, чӣ маълумот аз дохили Исфара доред худи ҳозир? Мисол, хеш табор, аҳл авлод ягон маълумот дода истодам барои шумо? Исфара, минтақаи Исфара бошед, марҳамат кунед. Яъне ки як маълумоте ки боз шумо доред, шояд дар уҷа ёр, наздик, хеш таборотон аст, по телефону ягон маълумоти хубтар доред. Маълумоти ҳамин рӯза, маълумоте ки ба ман расид, дар ҷамоати мо, ҳамин ҷамоати Ворух, ҳамин Ворух, худи Воруханда 1.5 соат интернет куштанд, барои он ки ҳамин чӣ нашавад, ҳамин кашокаш эълон нашавад. Дуюмин маълумот ҳамин ки оилам қити гап задам, оила дорам, соҳиби чор фарзандам, оилам қити гап задам, мегӯд ки ҳукумати мо, мегӯд, омада, мегӯд, ба ҷои он ки моро муҳофизат кунад, мегӯд, ба ҷои он ки вай кунад, ки дар инҷа пеш гап кушод, ки дар инҷа пеш тир кушод аз тарафи Тоҷикистон, боз дар ҷӯёи ҳамон инсонеанд, ки кӣ буромада гап зад, кӣ буромада аз марзи худаш дифоъ кард, ҳамон одаму кофсодиам, мегӯд. Хоб, ташаккур зиёд. Пайғоми шумо ба ҳамун генералҳои зансифати Тоҷикистон дар чи аст? Чӣ пайғом доред, зансифато во занако, генерал шаҳои генерал? Як пайғом дорам ба ҳамаи вазирон. Ман номгӯ гӯяд, ин номгӯ, ман агар номи вазирон номбар кунам, шумо дига ягон одам ба вақт додан наметавонед. Чиби ки мо дар Россия мегардем, русҳо моро прикол мекунанду мегӯянд, ки барои звание гирифтан Тоҷикистон рафтан дар кор, мегӯянд, ки дар 3 моҳ генерал мешӣ. Э, генерало, шумо имрӯз генерал ҳастед, шумо имрӯз власть дар дасти шумо ҳаст, шумо имрӯз ҳама қонун дар дасти шумо аст, пага дар пеши қонуни Худованд чиз мегӯед? Ин мардуму кушту бурафзод аст, аз як рафт худотун куштед, зиёдтии шумоҳо як Ҳамиё дар Худову қонуни Худо бовар дошта бошад? Агар виё дар Қуръони Худо, виё дар Қуръони Худо бовар медоштанду агар ҳиҷоба аз сари занои тоҷик намегирифтанд. Ҳиҷоба олимон, бародар, ҳиҷоба. Ту боварӣ дорӣ, ҳамин инсонҳо дар Худо ё қонуни Худо бовар дошта бошад? Астанаев, гӯш кунед, саволи шумо ман ҷавоб диҳам, гӯш кунед охир. Агар виё Худобо бовар медоштанд, ҳиҷоба аз сари занон намегирифтанд, аз 18 сола поин аз масҷид дур намекарданд, хайру эҳсони мардумро намебастанд, Худованди Карим виёро то ҳамин дараҷаи итобе намекард, ки президенти Бародар, ҳамира дида дониста, чаро ту ҳаминода мегӯӣ, ки ай Худо битарсена, ай Худо чӣ кор кунена, ана ай қонуни Худо битарсена, ай қиёмат наметарсена? Медонем, ки инсонҳои чида бовар надоранд. Я пустой слово аст барои ё, я пустой, тамом. Туғри ай, пустой слово ай. Дар охират, дар ин дунё арзи музлиморо ва ё намепурсанд, дар охират ин музлум, ин мазлумои бовар надорад, мепурса, намепурса, ӯ бовар надорад. И мегум ки не, шамол тамом, иё намеқадар бовар. Хоб, бародар, пайғоми шумо дар генералгилҳои Тоҷикистону полковникгилҳои Тоҷикистон? Ҳайф, ино пайғоми ман ҳамин ки миллати Сомон, миллати Синое ки дар тамоми рӯи дунё мешиносад, ҳаром кардед. Истеъфо тиед, истеъфо тиед, истеъфо тиед. Бурод як одам шинуду кунад. Ман барои қатъи шумо борин занакҳо ягон пайғоми зиёдтӣ надорам. Аз шумо дига ягон хоҳиш надорам. Шуморо хитоб мекунем ки истеъфо тиед, шумо миллата ҳаром. Дар Ворух, бародари азиз, ягон маълумот надорӣ ки чанд кас қатл? Таъхир накунед, ҷаноби олиро хоҳиш мекунам, аз таъхир. Дар Ворух ҳозир, дар Ворух дар Радиои Озодӣ гуфтанд, ду кас маҷрӯҳ шудагӣ. Аҳа, маълумот надоред худи шумо ки чанд кас мурдагӣ аст? Дар ҳолати дар госпитал ҷо нест, мегӯяд. Дар мурдагиша, мурдагиша намедонам, мурдагиша ҳоли нагуфт содиянд. Ба ҳамин реально дидагӣ, чашми мардум қити дидагӣ, қариб 50 нафар маҷрӯҳ шуда, больница бағалт. Абдулло, бародари азизам, шумо аз аму оли мо дар инҷа 2 соат, 3 соат қариб давом метем. Шумо аз худи дохил хабар ё пайдо кунед ки чанд кас мурдагӣ аст, чанд кас вазмин дар больница ҳаст, баъд бо мо пайваст шавем, бародари азиз. Мешавад, яъне ки як маълумот биёрем барои мо, имкон бошад. Чанд кас мурдааст? Чаро шумо? Хуб, бародар Абдулло, ташаккури зиёд барои шумо, барои мо. Аз шумо ягон маълумот интизор ҳастем, то ки шумо ки аз он минтақа ҳастен, занг занен, барои мо як маълумот битен ки чанд кас аст. Ягон акс пайдо карда метавонед, ягон видеои дигар карда пайдо карда метавонед, то ки мардум съёмка кардааст, ҳатман ба рақамҳои ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24, Садои мардум ва ғайра, инами ҷози мо Ютуб да мебарорем, мемонем, шумо он наворҳоро ирсол кунед, агар имкон боша. Бародар Абдулло, ташаккури зиёд барои читон. Мо иҷози рақами гурӯҳра мемонем, то ки аз тамоми ҳамватанҳои азизе ки дар дохил ҳастанд хоҳиш мекунем: ҳамватанҳои азизам, ягон навор дорен, видео дорен, ягон мурдара съёмка кардагиен, сурат гирифтагиен, сурат дорен, ҳар чизе ки шумо дорен, дар рақамҳо, яъне WhatsApp, Viber, гӯем ки имои ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 равон кунен. Ҳозир ман аз масъулин ки инҷа бо ма ҳамкорӣ дора, бигем, дар бораи наворро чиҳо кор карда истодааст, бародари мо Парвиз Раҳимзода рақами ҳараката мемонад. Шумо кӯшиш кунед ба уҷа то бегоҳ, боз бегоҳ аз ҳаракат эфир мешавад, сайти расмии ҳаракат ва мавқеъҳои, бигем, ҳаракат боз дар уҷа гуфта мешавад. То ҳамон вақт шумо ҳар навор дорен, ҳар акс дорен, ҳар пайғом дорен, шумо дар ҳамун имо, WhatsApp, Вайбери гурӯҳ равон кунед. Аз шумо мо хоҳиш мекунем. Бародар Парвиз Раҳимзода ина телефона мондан, рақами телефони гурӯҳ, бигем, WhatsApp, Вайбер, имо ва дигар сайтҳо дар инҷа ҳаст. Шумо метавонед аз дохил, аз дигар ҷо, авлодотон ё рафиқ наздикотон ки дар уҷа боша, хоҳиш мекунам, навор, ҳар информатсияе боша, кӯмак кунед барои ободӣ ёки озодии сарзамини мо, то ки мо чӣ карда тонем, яъне як информатсияи дақиқ дошта бошем. Салом алейкум, Хайрандеш буд, хато накунам номат, барои ки ҷузи натофтиста поёни навиштагӣ дар. Ҳам зад гуфта воҳима карда даиҷа. Чӣ кора? Радиои Озодӣ дурӯғ мегӯяд, навор павор ҳамаш дурӯғ ай Радиои Озодиро. Бес, Авангард пеш, як дақиқа бес, як дақиқа. Акаҷон, ҳуиш ки амра микрофон шавӣ ки. Ира микрофон шавӣ, чӣ гап мезанӣ? Микрофон шавӣ ки куи марди рӯ тае ки чақчақ кунем. Охей, Авангард, мои рамона дифоъ мекунӣ, мардаки нахе ранг ма ҳуй ки мардча. Дили мардӣ. Инаиҷа халқи мо ба чеҳра омадагӣ ҳастанд, ҳамватанои мо ба чеҳра омадагӣ. Ман таъхир Эмомалӣ Раҳмон сагай, я сагай, я сагай. Пешвои муаззами миллат қадр надора, ира бидон. Ӯ барои мо як нами як нами як саги дар қадр дора. Ҳами Авангард, як савол теки: дар пеш Эмомалӣ ягон бор рақс кардагӣ ё не? Дар пеш Эмомалӣ ягон бор тай трусик рақс кардагӣ ё не, бугӯ. Не, ҳами либос. Конечно, рақс мекунам, чаро накунам? Шумо кулесе, шумо барои Эмомалӣ, пешвои миллат барои та, барои та пешвои миллат. Бародари азиз, бибин, имрӯз қадр надора. Барои чӣ дар марҷанга чикор мекунад Рустам Эмомалӣ, чикор мекунад? Авангард, Авангард, бес, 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 Авангард поён доли таш дад ки Авангард ба пеш, барое ки иҷа тамоми мардуми мо имрӯз бел лапотка ва ҳамаи чиро як тараф партофта, ҷоруба имрӯз мехоҳанд дар сари мушкилот, ки дар сари ватан омадагӣ аст, сари ду миллат омадагӣ аст, суҳбат кунанд. Хоб, ташаккури зиёд, Хайрандеш. Ягон фикру назар дошта бошӣ, иншолло, ки боз дигар бародароро як бигем ки пурсем. Дар инҷа бародари тоҷик, салом алейкум. Ман хостам қатъиаму кунлисак аст суҳбат кунам, ки баромад рафт. Оз як дақиқа, Хайрандеш. Бародари тоҷик, ассалому алейкум. Салому алейкум. Чӣ ҳама касан назин, тинҷин, бародаро? Ташаккури зиёд, бародари тоҷик. Бибин, фарқ байни марди тоҷик, фарқ байни модарои қирғизе, ки имрӯз дар майдонанд, ва мо боша хомӯш, яъне дар чӣ мебинем, чӣ фарқ дорад? Ман рости як чиза гуфтанем, бародаро, ки гапа бисёр намекунам. Ҳамин ҳамаи мо чиза, як чиза нақл медонем, ки баъд аз ки ин Эмомалӣ Раҳмон ба сари қудрат омад, қариба чандин чандин ҳамин ману мамлакатҳоиро, бигем, ха, грубо говоря, ҳамаро мисол нест нобуд кард. Ака, аламовараш ҳамина, ки нуқтаи назари ман, албатта, ман ягон кисабаида чӣ намекунам, нуқтаи назари ман ҳамина, ки баъд аз он ки мисол Қирғиза ба Россия союз шуд, дар ҳақиқат рафтори ӯ, гуфтори ӯ нисбати халқи мо беҳад дигар шуд. Барои он ки агар Худо накунад, мисол, агар ягон ҷанги серьёз нашавад, Россия хоҳад нахоҳад, Россия хоҳад нахоҳад бояд тарафи Қирғиза гирад, чем тарафи Тоҷикистона. Ина вай рӯз як ҳамин худи одами орус мана мегӯд, ки кто дружит, говорит, своего, говорит, там, говорит, всегда бардак. То есть ин мақсади гуфтагӣ чи ҳамина, ки Россия мисол бекор ҳамин мисол чанд бор дидеш, мисол Тоҷикистон мисол чанд бор даъват кард, мисол союз шав гуфта, як Тоҷикистон намехоҳад. И ҳамаи барои ҳамин, барои Россия агар выгодно набошад, Россия ягон вақт и чизҳоро намекунад. Як дуюмш ин ки чӣ хеле шумо беҳад нағз қайд кардед, ки мо, и хандаовар, аз алама ба номи худо хандаовар масъала, ки охи мо тоҷико ақал наметавонем мисол ки худоморо ай қирғиз варшад кунем. Шумо чӣ хел ки мисол занҳои қирғизу буромадем, мо мардакҳо дар куҷо гаштем? Фарқ байни ҳамин чи аст? Ина мисол гирем, мо худмона мард мегем, леки зан дар майдон сина сипар мекунад барои ватан. Мо дар киҷоем? Мо мардо дар киҷоем? Рости, ман фикр мекунам, ки мардо зинда намонданд, фақат ҳамин як ришу гуфт, мегӯд ки, мегӯд ки як мақула аст, мегӯд ки бизан, мегӯд, риш дорад, ҳозирам бошад. Мақсад ай чи, ки ман фикр мекунам, ки мардҳои ҳақиқат, он мардҳое ки то ба вақти время ҷони худро барои ватани мо додану моро мисол эҳота кардан, мисол моро защищать кардан, мисол гӯем, чи хегум, падару падаркалонҳои мо ба монанди вайҳо мо намегем, мо мардак ҳақиқат гуфта наметавонем худомо. Пайғоми худат, бародари тоҷик, пайғомат ба генерал, хонум генералҳои Тоҷикистон, хонумгулҳои Тоҷикистон, ки звани генерал доранд, Рустам Эмомалӣ, Эмомалӣ Раҳмон ва дигар дигарош, ами хонум генералҳо. Агар ҳамин видеоро дар ҳақиқат тамошо кардани ҳастанд, анамо амалдорои Тоҷикистон, алалхусус ба он командири он генералҳое, ки дар ҳамин граница ответственный ҳастанд, гуфтанӣ ҳастам: агар шумо метавонед дар ҳамон граница истода халқу миллати моро эҳота, муҳофизат кардан, марҳамат, муҳофизат кунед. Агар наметавонед, илтимос, буроед, ҳам бихе бигӯед, ки шумо мо Иҳота кардан наметавонем дигар давлатмона. Дигар мо мусофиро ку, ба номи Худо, лично ман ҷиҳати худам гап мезанам, ба номи Худо, агар як бародар бурод буд, ки мисол ман рафтам сини Тоҷикистон ҷиҳод, ё ин ки мисол ҷиҳод дар акони навзамин бохай, барои ин ки масалан калима розу мегӯӣ, бояд гап пар террорист нагам шуд, барои вай не. Ҳами як нафар бурод гуфт, ки ман мерам сини Тоҷикистон барои худи защищать кардани граница, дар граница мисол ман зиндагӣ намекунам, мисол гап, ман дар фарқ надорад, ки зиндагӣ мекунам, не, ман танҳо барои худи защищать ш мегӯм. Валлоҳи куним, аллоҳ, ман меравам, ман 30 сола ҳастам. Фарқ, бародар, фарқ байни генералҳои Тоҷикистону фарқ байни занҳои оддии қирғиз, яъне чӣ мебинӣ? И чӣ хели генерал асту, иш чӣ хели, чӣ хел зан аст. И зан аст, сина сипар кардааст, дар майдон аст. И генерал мисли аррӯз дар даруни кадом кабинет мисли муш пинҳон шидагӣ, ба телефон фармон дода, кӯдакҳоро равон кардаистанд. Кӯдак ноболиғ, хабар омадагӣ аст, вале мо наворошам меоям, мебурорем. Кӯдак ноболиғ, синфи 11 да мактаб да мехонда, кӯдака дар даст автомат дода, маршрутка да бор карда, тарафи сарҳад равон кардагиан. Се акав додара, дуташ болиғ, яташ ноболиғ. Ман фикр мекунам, ки фарқ байни инҳо ҳамин чизе, ки мисол мегӯм, ки моҳи айсараш вайрон мешавад. Ин ҳамин мисол, ман ҳамаша дар назар надорам. Шояд ҳамин генералу полковникое ҳастанд дар дохили ватани мо, ки вайҳо фақат пора гирифта, пул хӯрда, мисол гаштиян. Аку иҳо забонкӯтаҳанд. Чӣ хеле шумо қайд, яку худшон намедонам, мисол раванд. Звание майор, полковник, генерал, ин звание бисёр чӣ нест. Ина бояд одам служить кунад, баъд ба даст гирад. Ино ки ба пул ҳама ина гирифтагиян, гуфта ба ақаллан пишака куштагӣ нестан, мисол гап, ё мисол айсои хушо метарсанд дар шаб, айсо ҳамин яку мисол кун ба зада шишагиян. Хуб, ҳамватани азиз, бибин, ҳамватани азиз, бибин, ҳозир дар ана ҳамин мусибате, ки сари миллат омад, имрӯз занои қирғиз дифоъ карда истоданд, ки мо мардҳо пинҳон, ва имрӯз талаб доранд, ки бибурӯен. Ҳатто ки ҳаминҷа як навор аст, соли ҳамун ҷоша ма гум кардам, аз чандум то чандум минут буд, як қирғиз мебурояд, мегӯяд, ки ман дар инҷа халқи тоҷика гунаҳгор намедонам, халқи қирғиза гунаҳгор намедонам, дар инҷа провокатор Раҳмонов аст, Раҳмонов на колени дар пеши халқи қирғиз ҷавоб мета, мега. Мебурояд, мега, Раҳмонов на колени, мега, ҷавоб мета дар пеши халқи қирғиз, мега, ба провокатсияи кардагиш. Ма иҷа халқа гунаҳгор намекунам, мега. Анако, гӯш кунед, баъд як чиз дигара ман шумо қайд кунам. Байни Доғистону Чечня ҷанг шуд. Ин як барои чӣ буд? Барои граница. Ҳамунҷа ҳозир ҷанг байни узбак, байни қирғизу Тоҷикистон омада шуда. Барои чӣ? Аввал хай, худо худшонанд, не ки ман ҳамин нуқтаи назари ман ҳамина, ки ҳаминҷа ҳамин гуфтагии шумо ягон хел провокатор ҳастай, лек аламовараш ҳамина, ки барои чӣ миллати, барои чӣ халқи усуда дар ин чиз зарар дида истодааст? Барои чӣ халқи усуда? Мо мардуми тоҷик қариба чанд миллионем, мисол, як агар гап ҳамта дар равад, мисол, ай қирғиза бисёрем, не ки қирғизо, мисол, ман инҷа мисол нагирем, мисол, ман шаҳрванди Тоҷикистон, Тоҷикистон защита мекунам, не. Охи мо бибин, бибин, бародари азиз, бибин, мо қирғиз зиёде мегӯем. Зани қирғиз дар майдон аст, марди тоҷик пинҳон. Чӣ мо бисёрӣ ҳисоб мекунем? Чӣ бисёре? Мо камем, мо камем. Сабабша, сабабаш ҳамия, сабабаш ҳамия, ки агар ҳозир ман биромадам, худо накунад, мисол, рафтам сини граница, мумкин ки ҳозир ҳама ҳами тиха тиха мешавад ку, баъд ман ҳами ҳамватани худам фалонӣ мекунам, бародар. Агар ки ҳамин оташ калонтар шавад, шумо чӣ тасмим мегиред, чӣ фикр доред? Ман айнан худам ҷавоб метиҳам, ку ба номи Худо, агар ҳамин оташ чӣ кишад, ҳамин мисол ҷанг дар ҳақиқат, мисол, ба серьёзно биёд, ман меравам. Лично ман худам, ман дар Россия ҳастам, ҳама кору пура ман парта, ман фалон вазагӣ кору пура меравам, ба не ки ба шарте ки мисол дар ҳақиқат ҳамон ҷо мисол одамои, мисол, бо ҳамин ки мана встречать кунам, мисол, мана барам ба ҷое, мисол, мана ба дастам оружие тиҳанд, мисол гап, и чӣ хел бигӯм, як ба монанди чӣ хел аз тарафи халқи, ман фикр мекунам, бояд аз тарафи халқи оддӣ бояд ҳамин чиз шавад. Мо, ман гапа бисёрам кунам, ба монанди Коваи Оҳангар, шумо қиссаша мебарам. Коваи Оҳангар дидед, мисол, ҳамон як мардак, мисол, буромад, худаш ба ҳамин қатъи халқи камбағал, мисол, давлата гирифт. Ҳозир амалдорои мо Бародар, охирон савол барои худат. Раҳмонов ҳамчун президент тавонист я давлата идора кунад? Ман намегӯм, мисол, ки вай тамоман бади бадай, ман намегӯм вай тамоман нағз нағзам ҳай, лекин агар ҳамин хел, мисол, муқоиса кунем, мисол, дар давоми 30 соле, ки мисол мо соҳибистиқлол гаштем, мутаассифона, мутаассифона, бародар Эмомалӣ Раҳмони мо натавонистанд ба сари ҳукумата, мисол, ҳукуматдорӣ кунанд. Кроме, мисол, чорта доми баланд, дигар мо ҳеч надидем. Аз ҳамин мисол хоҳиш мекунем, ки мумкин ки мисол омада натавонист, мумкин яку ҷора холӣ ягон одам метавонист, ки тавонад. И аз як президент бисёр чи вобастагӣ дорад. Мисол, бисёриҳо мегӯянд, ки як худи президент вобастагӣ надорад. Не, мисол, мо давлати як давлати ҳамин бародари ана Бислан, ки фикр кунам, дар роҳ ҳастанд, истодиянд дар як ҷо, мехоҳанд суҳбат кунанд. Бародар вақт надоранд, ино фикр назаршона бигӯянд. Бислан, салом алейкум. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум ассалом. Умедвор, хубу сиҳат, саломат бошед. Хуб, ҳамун саволҳо: фарқ байни марди тоҷику фарқ байни зани қирғиз дар чи аст, ки имрӯз зани қирғиз дар майдон барои дифои сарҳад истодагӣ аст ва мардои тоҷик хомӯш? Имрӯз зану мард баромадагӣ ҳастанд дар Қирғиз дар майдон, аммо ман танҳо занош ҳозир мехоҳам муқоиса кунам, ки чаро занои қирғиз имрӯз майдон баромаданд ва мардои мо пинҳон ҳастанд. Чӣ фикр доред? Мо мегем, мо шери нарему, дур дур мегрезем, не ки занако киргиз ҳама шери нар чида гаштаесон онҷо. Хуб, чӣ фикр дорӣ худат, бародари азиз? Яъне худта чӣ хел ҳис мекунӣ баъди ҳамин чизҳо, ки як зани қирғиз барои сарҳад мебурояд, сина сипар мекунад? Гуфтани ҳастем, ки самый первый очередь даҷҷола аз сари вазифа нобуд кунанд дар кор, баъд пешравӣ мешавад. Набошад ку, то вақте ки и даҷҷол қатию даҷҷолбачаш дар сари вазифа ку, Тоҷикистонам хел мерава. Дар генералгулҳои Тоҷикистон, яъне хонум генералҳои Тоҷикистон, чӣ пайғом доред? Генералу полковник, ба ном генералу полковнику хонумҳо. Пайғом ҳамея, ки по-хорошему хай бироянд дай вазифа уже, конце концов. Ҳамо армияи Тоҷикистоне, ки метавонад, ки ба сари кампири модарат бираванд, ба сари мусфеди падари ту рафта метавонад. Ӯ ҳамун хазуршу мерасад. Чанд бор уже рафтагиам, барои ҳамун риск кардум, озӣ бирмадам. Дар ба сари кампири очай ма ду экипаж омадагиянд, ду экипаж мошин, автомату пистолет қатид омада, ки хола бачата фурӯш беста. Ба худо, гапи хуб, чанд бор рафтан, мусафеда файрод кардам, братана файрод кардам, хаям хел ғам додан нашед. Худ ман инҷа прямой қатъиам амният гап задам, ака намегум гиҷо гап задам. Гуфтам: «Бародар, ба худо қасамай», мега ки мо худ мо ай режим безорем. Ба худо қасамай, телефонош ҳастанд. Ман хита ҳастанаев роҳӣ кардам: «Салом алейк, даимо ҷавоб надодӣ». Гуфтам, да ҳамин тема гап занем да. Ман ҳамҷа ба амният открыто гап задем чанд бор қати худаш. Аю худ чои режим безорам, ба худо қасам ку, ҳамо жда доранд, ки кай мо мехезем. Хоб, тоҷик, бифармо, бародар. Яъне чи пайғом та бугу, охирон суханта. Охирон сухан бугу, ман камтар чиз мекунам. Охирон сухани ман чиай? Ҳами шояд ҳамин ролика ҳам амалдорони Тоҷикистон, ҳам одамои Қирғизистон дида истодаанд. Паём ма ҳаминае, ки бародаро, аввал ин ки ҳамин метавонем ҳама чиза сулҳ ҳал кунем, чӣ кунем дар байни ҳам қирғиз, ҳам тоҷик, дар граница мисол нигоҳ дорем. Агар наметавонем, алалхусус ҳозир якум паём ба мардуми қирғиз ҳамин, ки шумо халқи тоҷикон дида истодаед, ки давлати Тоҷикистон худаш мардуми худша кушта истодааст. Аз ҳамин худ шумо ин чиза, аз ҳамин фурсат истифода набаред, сини халқи мо мисол қадар зӯрӣ накунед. Баъд як дуюми пайғома ба паём ба Тоҷикистон, ба тоҷикистониён ҳаминае, ки агар шумо метавонед ҳамин мардума мисол иҳота кунед ё мисол защиташон кунед, илтимос, пас ҳамин кор шавед. Агар наметавонед, пускай давлата битед, пускай ҳамин одам метавонист ки бигирад ҳамаро, мисол иҳотаву аз паси ҳимояти ин ватану ин миллату ин хоки ватани мо шавад. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Шумо метавонед, ки аз Ютуб пайгирӣ кунед ва лайк гӯем, ки поделить кунед, то ки дигар инсонҳо тавонанд дар инҷа ворид шаванд. Ва инҷа бидуни парда аст, мо бояд ошкор суҳбат кунем. Гӯем, ки Хайрандеш, охирон суханта бугӯ, бародар. Ягон гуфтанӣ дорӣ ба хонум генералҳои Тоҷикистон, Рустамгул генералгулда, яъне ки Эмомалӣ гулда, ё хонуман охи, ё гула дӯст медорам фақат. Чӣ пайғом доред, яъне чӣ гуфтанӣ ҳастӣ ҳамчун як ҷавони Тоҷикистон? Чӣ мусибат ҳастӣ? Азизмо, Эмомалӣ Раҳмон дар Нартаракай ва ба хотири саволи якуме, ки буд, ман дар ин бора гап занем, ака, ки барои чӣ занҳои қирғиз мебироянд, мардҳои тоҷик намебироянд. Ба хотире ки ӯ занҳо ва мардҳои уҷа мебироянд, ӯ ай тарафи ҳукумат ягон фишор намешавад ба ӯ. Мо ина, мо чӣ гуноҳ кардагем? Мо ҳаққи мо дифоъ мекунем, моро дела карданд, моро ҷиноят гуфтанд, ҷинояткор гуфтанд, наме чӣ гуфтанд. Ай ҳамин сабаб халқ метарсад, ки бироя гап зана, бироя зидди қирғизо гап зана, ки иҷа марзи мо, иҷа мо, иҷаро мо мегирем. Агар ҳамин гапа бизанем, ҳамон мия пушти тоҷика намегира, мия бояд наоборот пушти қирғиза мегира, ба хотире ки метарса. Ӯ мард нест, ӯ ба филм ки ӯ ҳамсараш явида мардтаракай. Ва гуфтанием ба ҳамин бародарои ҳама, ҳами унаму як авангард буд, ки буд, амо ҳам дурунда. Не, биромадаги, ӯ як рақс карда рафт. Гуфтанем, ки бироем, бироем, гап занем. То вақте мо хаб мекунем, то чанде хаб мекунем, ҳеҷ вақт мо пеш намерем, ҳеҷ вақт мо озодиро намебинем. Озодиро биен дар ин давлатҳо бинен, иҷа озодиро дар иҷо бинен, охи роҳат мекунен ай озодӣ. Мо шаҳрванди иҷа нестем, не ки чем ай Тоҷикистон дар иҷа мо озодтарем. Ба Худо қасам, Тоҷикистонда чен иҷа озод нест. Тоҷикистонда моҳи сентябр мешавад, блаваш сар мешавад, 2 моҳ бира дар кам кадом пиноша уш буд мешавад, иш сар мешавад, намедонам. Худат ҳамчун як ҷавон бибинда, занои қирғиза ба ҳамин калонсолое, ки ай худат калонан, мардак, мужико, яъне ки худат медонӣ, ки оли ҷавони ёши, яъне ҳамин сравнивать кини ҳамин занои қирғиза ба ҳамин мардо, яъне чӣ мебинӣ дар ҳаминҷа? Ҳамчун як ҷавон чӣ хел мардак мебинӣ, чӣ хел занаги, чӣ хел аст, кадомиш бигирем хеле? Занои қирғиза беномусои, беномусое, ки пушти парда мебироянд, ҷаноб, ҷаноб мегӯянд, ман ӯҳоро мардтарак мебинам, ӯ занҳоро мард мебинам, дили мард доранд, мебироянд, автомата, ҷоруба, ягон шохина мегиранд, ҷанг мекунанд, марзшона дифоъ мекунанд, ба хотире ки метавонанд карда, ҳукумат дар пушонад. Ташаккури зиёд, ташаккур барои фикрот. Иншолло, ки шумо метавонед аз Ютуб пайгирӣ кунед. Барои поён пур шидагӣ аст, мехоҳанд, ки боз ана ҳамроҳи мо чӣ кунанд. Модератори номери як, модератори номери як, салом алейкум. Муҳоҷир номери як, модератор мегӯ, муҳоҷир номери як, салом алейкум, микрофона кушоед. Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Ва алейкум ассалом. Умедворам, ки хуби сиҳат, саломат бошед. Раҳмат, шумо чӣ хеле? Ташаккур. Яъне ки аз марз ягон хабар доред, навор, хабар? Ман ҳамун ҷуба ҳамин рӯз даромадан, именно барои ҳамо Авангард даромадзодем ман. Ӯ Авангард, ҳамо ӯ як раққосаи Эмомалӣ буд. Чанд бор попытки ман барои ҳавай буд, ки ман даром. Якумаш, дуюмаш, ки мана ҳамин ҳозир вай нест шуд, ман ҳама ҳарчанд карам, вай гурехт уже. Дуюмаш ин ки бори ҷанг мо барвақт дар дидан будем, мо ҳичи. Ҳозир занои қирғиз беш аз мардои тоҷик, барои чӣ ки мо фақат шери нари даҳан, мо тоҷико тамом, мо шери нар нестим, мо шери нари даҳан, тамом, дигар ҷодаш нест. Як дақиқа, Ворух, як дақиқа, ка Ворух срочно навиштагӣ аст. Чӣ срочно аст, бародар, бифармо. Салому алейкум, ака Ҳасанов, хуби, тинҷӣ? Ташаккури зиёд. Бародар, ба ҳам хотир навиштам, срочно бардорем, ки ман ростӣ дар Ворух нестам, мақсад ки бардорем. Ман ҳамун ростӣ ай вақте ки ҳамин таваллуд шудам, ёдам аст, ки Ворух дар Тоҷикистон ҷой гирифт, Ворух Тоҷикистон. Е бачаи мардум, ин бой на, видеои навози партоф, гарани атака кесан қирғизо. Е бачаи Авангард, и падарсаги лағнатӣ, охи хай, шумо барои қабристонен, фақат як хай наметонем, пускай бон мардум худаш бихезан, охи мардум иҷоза наметем, долбоёбо бадем ки наши бахшиш нерв да гузарондан, хай сар там народ хучон бихезан охи. Хуб, бародари азиз, фарқ байни унаму занакҳои қирғизу фарқ байни шарои нар. Чӣ мебинӣ худат? Э, ба худо, ман уже ошкоран, ошкоран омадан дар майдон, ошкоран, ва мо пинҳон, яъне ки Ака Ҳасанаев, ман ба худо намегирем, халос. Намику афсӯс, ба худо нестам амуҷа, дада, валлоҳи қасам. Э, ҷодану номуси шумо, бедор шене. То кай хеле тваргаритона давом метен охи? Ё мо доғи Тоҷикистона гап мезанем, ду мавзӯе ки имрӯз мусибати Тоҷикистон аст, тирпаронӣ, срочно гуфтем, мондем. 800 нафар тамошо дора, 828, 830 нафар. Як духтар агар кунча биҷумонад, ду, дувним, се, чор, панҷ ҳазора то 10 ҳазора. Як одам як шашлик кадеста, эфир дора, як шашлик кадеста, вот так надо мариновать, вот так надо мариновать. 28 000 одам прямой эфир шашлик дора. 28 000 одам як шашлик кардана тамошо дорад ё ки наметавонад шашлика карда. Доғи миллат аст, доғи миллат аст. Охи, шумо чӣ доданием барои ояндаи фарзандутон? Чӣ доданием, ки вақте ки бигрезен аз наворҳо, бигрезен, гап зада натонен, тақсим карда натонен? Дар як инсон ки мебурояд, ба сари мусибати миллат агар сара хам кардаги, ҷоруба гирифтагӣ, лопаткара гирифтагӣ, намефорад дохил шава, ақаллан гӯш кунад, тамошо кунад. Як дақиқа, бародар, як дақиқа, бахшиш. Ман ба хотири чи сабаб ча хидмат шумо надорестам, ки сабаби хеле хуб дорад, барое ки ман фарду Тоҷикистон мерам, маро нақапан, ман бошам дар қатори бародаро бошам, ки ман бихезам митинга, правильно? Ана, гӯш кунем, ё ку ё и вайрону и чоплисои бадбахто, ё ами як гуфти худат, ки як Фарзонаи Хуршедо бирояд, тамом, я тикток да ягон чизи гада, тамом, 2 миллион просмотр рафт, целиком рафт. Ёро, охи, ҳукуматам хеле кард, ҳукумат, Эмомалӣ долбоёб, офиза бисёр ки оилаки офизоро вардор, пускай биҷакан, ҳама офис шудеса. Вақте ки бисёр мусиқӣ одам гӯш кунам, майнаи сари инсон қоқ мешавад. Вай мардуми тоҷик ҳама хел шудагай да, майнаи сарна кур шудагай. Ташаккури зиёд. Биё, ҳофизоро як тараф мемонем. Пайғоми шумо ба ҳамо генералгулҳои Тоҷикистон? Пайғома ба ҳамо генералу: бимбирен ай ҳолтонда, лаънати Худованд бар шумо бод. Шумо як трусен, ай занакҳои қирғиз шумо уже вайо ай шумо да мужик бидаям. Худо хор зарил. Иншоалло, мо мием, иншоалло, мо мием, худмо шуморо мекушем, бадбахту. Мекушем, шанагӯ, иншоалло, ки ай сари званиётона мегирем, дар болои ситорачаҳо мешинем, бугӯ, баъд знак дар ҳамун думбатон мемонад. Ба ҳар ҳол, ташаккур. Медорам, бародари мубориз дӯст медорам, Худованд ҳаматан нигаҳдор боша. Бо гӯш мекунам, инҷа бародару бетараф набошем, даъват кунем, бақабнам хеш таботай охи. Охи, мардума бибин, 780 нафар, 81 нафар, 700 нафар омадагани. Мардума чӣ мегӯӣ дар ҳолати мо дар канали ака Шарофиддин? Аз фарзанди мо бояд дифоъ кунем. О, ҷоруб дар дастошон, бигӯяд ки хайр, бояд бигардан, бояд ман фарзанди ӯ дифоъ кунам. Фарзанди ӯ фардо чӣ мешава? Бировардагӣ се-чортара намедрояд, дохил намешава, ақаллан аз ҳаққи фарзандаш гап занад. Чӣ мегӯӣ дигар? Ака Санаев, охирин сухан макунам, барнома мебурам. Ташаккури зиёд, хуб, бифармо. Бародар, гӯш кин, як минимум ами якним минут. Ана, Тоҷикистони мо да зиёда ман биё, аки миллиону 10 миллиона мегирем, на 200 000 нафара мегирем. Ҳамин 200 000 нафар агар бихеза, 200-та не, давай 200-та не, 100-та, э бача, и 100-та ҳамаи хеш, табору, падару модар ё рафиқ дорад. Хуб, бародар, шидаги ҳама мехоҳа як чи гап зана. Инаи бародар, бигем ки даврон дар роҳ аст, мехоҳа бо чизе. Худо нигаҳбонтон бошад, бетараф нам. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Хуб, Даврон, бифармо, кӯтоҳтар. Иҷа Имомалӣ худшам омадагиай, суҳбат мекунад ҳозир. Микрофона кушо, Даврон. Даврон, микрофон та кушо, микрофона, микрофон та кушо. И Даврон шах шид, монд. Короче, часпиди, бародар Даврон, айсар дохил шад, бародар Даврон. Хоб, муҳоҷир номер як, бародари азиз, ягон гуфтанӣ дошта бошед, охир сухан барои поён. Одам хела зиёд ҳастанд, мехоҳанд ки бигем ки суҳбат кунанд, чизе бигӯянд. Шуморо гӯш мекунем, баъд суҳбата дар чӣ метиҳем? Ина Давронам омад, Даврона метиҳем. Дар Амонов те суҳбата. Баъд ҳамин гуфтанам, ки ҳамин генерало пускай куртаи изор пӯшану як кунҷ ба бестанд, разрешать морем худумон. Ягон калтак аст, санг аст, зада дороем, Бишкек дороем, мо немирем. Як куртаи изор пӯшану пускай як тараф. Мо заданам намехоҳем, ростӣ. Мо мехоҳем як сари миз шинем ва охирон точка сарҳада монем, яъне ки линия ба ӯ ҳам бошад, доступ, бигем ки рафтанда ва доступ дар мардуми тоҷик ҳам бошад, барое ки уҷа ҷои кӯҳӣ аст. Ман уҷо зиёд рафтагӣ ҳастам, ман медонам ун мусибатҳо чӣ ҳастанд. Бояд ура поровна ҷои минтақае ҳаст, ки сарзамини Тоҷикистон аст. Имрӯз бояд ура дига маҷбур ҳастӣ, ки қирғиз дабати. Ҷое ки минтақаи қирғиз аст, ӯ маҷбур аст, ки Тоҷикистон да бигзара. Ҳамун линияра рост кардан дар кор аст. Мо линияра рост карда натонем, мо ӯро ҳал карда наметонем. Яъне ки аку бисёр нест, лекин ҳамун ҷойҳо ҳаст, якчанд, бигем, гектар заминҳо аз ин тараф, аз ӯ тараф исуса. Тамоми ҷо ҳастем. А когда ин худи генерало решать накунанд, правительство решать накунад, қирғиз ки мана тарафи народаш ки ҳаст, мехезад, решать мекунад кора. А когда моя намонад гап занӣ, худошон решать накунанд, зада даромада омадан гиранд, чо кардан дар кора? Вайба мобайнба мо ташаккури зиёд барои ташаккур барои фикри шумо. Хоб, шумо обуна шавед, ҳамватанои азиз, дар ин канали Ходими халқ, яъне дар хизмати халқ аст. Ходим ин хизматгор аст. Ин канала кушодем, ки то ин ки дар хизмати халқ боша, барои ҳамам номша Ходими халқ мондем. Шумо метавонед, ки канала поддерживать кунед ва аксар наворҳо ва дигар суҳбатҳои ҷолиб, яъне ошкоро, дар ҳамин канал мешавад. Ташаккур барои шумо, муҳоҷири. Бисёршон рӯс накунад, надорон открыто, ягон кас намекушад аминоя. Бале, ташаккури зиёд, ташаккур. Ҳозир худомо ки ҳамин худомо рӯс карда гап задем, ин дальнейший аниқ ки мо ҳозир гап мезаниму ақиб мегардем, эҳе мекунем пешба, неки задний ходим. Ташаккури зиёд. Даро гу, пускай мана брат турма кунад, ман мебуром, мегум ки ягон кор кардан натонист, придётся отпускать кунад. Мо муҳоҷиро, мо худомо мерем, худомо защищать мекунем границы худомо. Пускай куртаи изор пӯшад генералаш, як тараф веста сул карда, ҳамун рақсу бозиша давом диҳад. Ташаккур, ташаккур. Шумо ҳатман ин навора поделить кунед, дар Фейсбук дорен ва ғайра дорен, дӯстотон дар равон кунед, то ки тавонанд дар инҷа дохил шаванд, бо фикру назари ӯрам фаҳмем. Ташаккур. Шумо метавонед аз чиз тамошо кунед. Хуб, бародар Ворух, сурати калаи момаира монда омада. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом, бародар. Умедворам, ки хуб бошед. Саломат бошед. Хуб, қазияҳое ки охир шида истоданд дар тирпаронӣ. Бабуи мустафеди пир каран дар кор неста, ира ҷура яктарафа каран дар кор. Хулоса, ки ҳам хеле ҷавонмардо бояд ки сари роҳи марз чия бигид. Худи шумо аз Ворух ҳастед? Не, бародар, Ворух нестам, аммо мақсад Ворух зиёд рафтагӣ, медонам чӣ гап. Хуб, инсонҳое ки аз Ворух ҳастанд, аз Ворух мехоҳем дохил шаванд, ба мо ягон маълумот, информация, акс, сурат дар. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Аз Очиқалача, аз Очиқалача, мана ҷанг, ҷои ҷанг аст, ман аз дохил гап задастам. Ассалому алайкум аз Очиқалача. Бародари азиз, чӣ хат, чӣ хабар дар Очиқалача аст дар айни ҳол? Мо байма мондим, ако, мо бай монди. Чӣ гап шуд? Бародари азиз, яъне ки Чӣ гап аст дар Андохтосиям, полный андохтосиям. Яъне чанд кас мурда шидагӣ аст, ягон маълумот доред? Як додарам почкаи тир хӯрд. Яъне армияи тоҷик тоҷик задост, тоҷик задост, тоҷик задо, просто мо нейтрал канда. Ман дида мешавад, дида, ман вишки қирғиза задам. Ҳозир ман подвал даромдагӣ. Шумо ягон навор павор аз уҷа гирифта метавонед, бародари азиз? Наметавонам гирифта, берин баромада наметавонам. Яъне ки чӣ хати хабарҳо аст бо аз дохил, чӣ чӣ чӣ? 5:25 анда сар кард, 5:25 анда сар кард ҷанг. Дар Очиқалача? Дар Очиқалача ҷанг сар шуд. Яъне ин ҳам дар Ворух шида истодааст ин ҷанг, ҳам дар Очиқалача? Якум Ворух ба сар шуд, якум Ворух сар шуд. Баъд хабараш омад, ки бачаҳои ҷавоб дода аз мактаб, ки ҳама ҷавоб додам, беҳтерем ва танкҳои мо омад, тайёрӣ дид. Ҳама гуфтам, хона барафта, аз хона як хабар гирифта омада, хона бадарон, хонаи монди, тралка мондагӣ сар шуд баъд. Шумо сарбоз ҳастед ё шаҳрванди оддӣ? Шумо сарбоз ҳастед, шаҳрванди оддӣ? Не, ман шаҳрванди оддӣ, ман хона мандам. Шумо сарбоз не? Не, не, ман шаҳрванд ман. Хуб, шумо чӣ пайғом дорем ба мардуме, ки имрӯз инози моро дида истодан аз ҳамун дохил? Яъне чӣ мусибат аст, чӣ пайғом дорен? Яъне шаҳрвандои оддӣ дар бари шумо ҳастанд, омада истодан? Як ҳеҷ ки омада, мана як подвал, мо подвали ҳамсоя, мана як подвал, як подвал, мана ин маланда ма ҳастем. Ҳозир як 10-12 кас мондагӣ мо мобайн ба. Шумо мобайни ҷанг? Ин ҳамин хел ду баландӣ, ки мобайна чуқурӣ ҳаст, чуқурӣ дуруни сой мегӯем мо, ала ҳамин ҷо ҳаст инҷа ба. Ин болошанда, вай тарафшанда қирғиза часташ аст, ин тарафанда тоҷикҳо аз баландӣ задостиянд. Мобайн мондагӣ инҷа ба, ягон ҷо ба гузашта намешавад аз инҷа. Ягон ягон мурдаҳо ҳастанд? Ягон маълумот доред дар бораи ки чанд кас мурда шида? Аз қирғиз бисёр мурдан, аз қирғиз тош намедам, бисёр мурдан, чунки аз они ваҳоя вишкаша мана задагӣ, вишкаш дар гирифта хор рафтааст. Қирғизо бисёр мурдан аз инҷа. Ягон акс пакс гирифта шумо метавонед, як рақами нами ҷози мемонем, рақами ҳараката, акс, ягон навор, ягон чиз пайдо карда гирифта метавонед, ки то ки дар ҳамун равон кунед шумо дар нами рақами? Бачаҳо съёмка кардан сараша, бачаҳо съёмка кардан. Агар ҳозир тонам вай подвали ҳамсоя бигузашта тонам, аз онҳо гирифта мепартоям. Ман ҳамин, ман ҳамин рақама гузор, рақама гузор, бародар, болои ҷай бибин, нами рақама бибин, нами рақам болода гузорам, хел беста нарава. Намира скриншот када гир, ҳамин рақама, бародари азиз, скриншот када мегирӣ дар бой телефон, рақама боло. Ин ҳами рақам, рақам аст, ки WhatsApp, Viber, имо, ҳамаи чи аст. Сурат дорен, акс дорен, додартон тир хӯрдагӣ аст, навор, ҳар чизе ки шумо метавонед, бародари азиз, яъне дар инами рақам шумо метавонед ки пайваст шавен. Дар айни ҳол ҳозир мо хоҳиш мекунем, бародаро ин рақама гирён кунанд. Агар ба дӯсто, ба ҳамо бидагӣ минтақа бидагӣ одамо рақамҳоро равон кунед, то ки WhatsApp, Viber да тамос бигира, навор бигира, ҳар чизе ки метавона дар анами рақам равон кунад. Ин рақам рақами ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 ҳаст, ки наворҳо ва ғайра чизҳо дар инҷа чӣ мешаванд, ҷамъбаст мешаванд, бародари азиз. Бале, бале, солдатои ганда накунед, солдато беҳад ҷанг каросия. Не, мо солдаторо ганда намекунем, бародари азиз. Мо генералое ки заифанд ку, мисли зан Рустам, фальшивый генерал, дигариёш фальшивый харидагӣ ҳастанд, имрӯз сарбози бечораро бурда дар ҳамунҷа дароварда истодан. Бародари азиз, мо аз сарбозо солдат бисёр инҷа ба, солдат ман андоз андоз беҳад бисёр рафтост. Хоҳед, агар ман телефона берим мебарорам, мегӯш мекунед чӣ хел шудостагиша. Имконият боша, агар, бародари азиз, ягон шароит боша, агар даст гӯш кунед. Гӯш кардед ми? Бале. Хоб, ҳамватанои азиз, ин бародари мо аз худи дохили байни засада дамондагии инсон аст. Ин ҳамватани мо дар Очиқалача. Ин ҷанг на танҳо дар Ворух будааст, балки дар Очиқалача. Яъне ки ман ин Ворух, Очиқалача бениҳоят бисёр гаштаги нон намаки ин мардум сой и гуфтагиш, бародар ҷора, ман медонам, иҷода мо маёвкаҳо мерафтем, у тараф кӯҳо мебуромадем. Ина, бародари азиз, анаму сойба мо мондагӣ, анаму сойба мо мондагӣ, мо байнанда. Дар мобайн мондагӣ ин ҷавон, дар мобайни шумо ягон модар, зан ҳаст, духтар, кӯдак? Оилам ҳаст, оилам. Тифл, майда, кӯдак чандсола, чи чи? 8 сола хурдиш. Яъне кӯдаки 8 сола дар байни ҷанг мондагӣ аст, ду тараф. Хуб, шумо метавонед, ҳамватани азиз, ӯра эҳтиёт кунед, яъне дохил кӯшиш кунед, ки ягон чизи баландқувва қатъи назананд, ки то ки кӯдако. Подваландаман, подваланда ҳозир ман, подваланда, таги даранда гап задосиям. Хуб, пайғоми шумо, бародари азиз, дар ҳамаи мардум? Интернетҳо қатъ шидан, дар ҳама ҳолати ҷанг сар шидан, ягон интернет хомӯш шида? Интернети Тоҷикистон бутун боварӣ нест, интернети қирғиз кати кор кардосиям мо. Қирғиз арзон ҳам, ҳам качествоашам нағз, аз они қирғиз кати мо кор мекунем. Шумо интернети симкарти қирғиз истифода мебарем? Бале, қирғиз кати кор кардостем мо, қирғиз кати. Симкарти Тоҷикистон барои гап задан, барои интернет фақат мо қирғиза кор мефармоем. Шумо ин ҳамватан интернети қирғиз, интернети тоҷик кор намекунад, ҳоли киштагӣ аст, ба фикр. Ин ҷоҳои мо ба интернети тоҷик кор намекунад. Ин ҷои мо гуфтосиям, ма чуқури инҷа фақат қирғиз, қирғиза интернеташ бурқувват инҷа ба. Хуб, пайғоми шумо ба ҳамватанои азизи шумо, ки дар муҳоҷират? Ҳамин ду се шаб пеш боз гӯш кардан даромадам, ҳамотон инқилоб мегуфтам. Мана, марҳамат, инқилоб, бачаҳо, марҳамат, ки аст? Бале, марҳамат. Ки аст? Мана, биёетон, мана, биёетон, ки аст? Шумо ҳамун ду оила мондагӣ ё ки боз оилаҳо мондагӣ ҳастанд? Ман хабарам не, хабарам не. Баъди ки ҳамин ҷанг сар шуд, тамом оила гирифтам, подвал даромадам, тамом. Хабарам медонам, ки низоми ҳамсоямам ҳаст. Яъне ки агар хел гирем, ҳоли зиёд инсонҳо дар дохили хонаҳошон. Успеть накардан рафтан аз унҷа, успеть накардан, успеть накардан аз унҷа рафтан. Яъне тарк кардан. Шумо, барои шумо бояд дар поён ягон кӯмак, ягон чиз, хӯрок. Поён ба поён ба падару модарам, поён ба занг задам, гуфтанд, ки боло баромадан солдатомои намондосиям, мега. Солдати тоҷик намонда истода ё солдати қирғиз? Солдати тоҷик халқа дошта истода, набароитон боло ба, ҷанг, ҷанг бия сақ рафтоз, набароитон боло ба, халқи поён гирифта истодаям. Халқ дар байни ҳамун тиру туфанг мондагӣ аст, халқи? Не, халқи поён, халқи поён, поён ба фаромадагӣ, мо просто ҳамин чуқури мобайн мондагӣ. А, шумо дар чуқури мобайн, халқи поёну тараф рафтагӣ, боло биромадан намемонад. Ин не, ҳамин хел ҷо ҳаст, ки вақташанда ҳайвон оқил оқилов раҳ дод, раҳ қирғизба дод. Ҳамун замина дод дар қирғиз, замини шуморо? Замини Тоҷикистона дод қирғиз ба. Қирғиз аз мобайни Тоҷикистон раҳ карда ба Қирғизистон гузашт, мобайни Тоҷикистон раҳ карда Қирғизистон гузашт, ки мобайни анамо раҳ кати Қирғизистон ба панҷ хоҷагӣ мондагӣ, фаҳмидостед? Ягон кас фикр намекунад ина. Ҳамун наворҳои биромада буд, ки дар болои хонаҳо байрақҳои қирғизоро зада буд. Вай болотар, вай мани ҳозир наздиканда баромад ку, гова кашола кардам. Чуқури ба ана, ана ҳамунҷа, ана ҳамунҷа, ана ҳамун чуқури, ана ҳамунҷа. Шумо дар айни ҳол дар ҳамунҷа мондагӣ ҳастед? Ана ҳамун мобайна мондагӣ. Инҷа ба ҳозир баромади, инҷа на солдати тоҷик аст, на солдати қирғиз аст инҷа ба. Ягон вертолётҳо, кӯмакҳо, ягон чизҳо шида истода ё танҳо ба ҳами? Фақат андохтан, фақат андохтан, тамом, фақат. Яъне кадом яроқҳо, бародар, кадом яроқҳо истифода бурда истодааст? Автомат аст? Гранатомётам задостиян, ҳамин гранатомётам омада истодааст, гранатомётам беҳад тез, автоматам беҳад тез задост. Гранатомёт, автомат, оли танк истифода набурда истода? Танк ҳозир телефон кунам, гуфтанд, ки танк омадагӣ, гуфтанд, танкҳо омода истодааст ҳамаш, гуфтанд, задост мулки ва аз вай тараф задостагӣ, вай баландие ки анамун байрақ задагӣ будан, аз ҳамунҷа анамун байрақи тарафча задостя асано, ана ҳамун тараф. Ин мо тарафи Овчи қалача мегӯем, қалачаш тоҷик, Овчиш ӯзбек, ва тарафи Овчи як канал ваҳоро ҷудо мекунад аз они қалача. Ба мо ба ҳеҷ хел ҷудоӣ нест, аз они ин тараф қирғиз даромадагӣ, вай даромадагӣ. Ҷанги вайсолаам ҳамаш фақат қалача ҷанҷол мекунад, фақат халқи тоҷик қирғизги ҷанҷол мекунед. Мо тарафи монда об ҳаст, ҳамаш ҳаст, ана ҳамо ба фақат ҳамин тараф ҷанҷол мекунем. Тарафи вай ӯзбекҳо ҷанҷол намекунанд умуман. Аммо аз абу саҳар 5:23 то ҳозир андоз андоз. Не, 5:20 бегонӣ, 5:20 бегонӣ, вақте ки Исфарава шунидем, ки ҷанг сар шуд, инҷа ҳам омаданд. Инҷа ҳам омада тайёра дидан, аз они моям, аз они воям тайёра дидагӣ буданд. Ман даруни ҳамин тайёринда будам ман. Тайёринда будам, гуфтанд, ки ман гуфтам, биё съёмка кунам, бачаҳо гуфтам, боло рафта будам, не гуфтам, мумкин не ака гуфтам, ҳамин гуфтанд, ки агар ҳамин худо хоҳад як қирғиз як тир парона шуд, ман ба гуфта, бачаҳо аскарони мо шиштагӣ буданд ҳаминҷа ба. Бачаҳо беҳад тайёр буданд, ҳама чиз тайёр буд ҳамашон. Баъд ман гуфтам, биё гуфтам, тинҷи кити бошад гуфтаму, поён фаромадам, ки оилама гирон пеши падару модар буда партом гуфта, ҳам поён фаромадагӣ будам, ки сар шуд. Шумо, бародар, ин номера гирифтен? Аз ҳама муҳимаш ҳам номере, ки дар болои экран. Гирифтам, гирифтам, агар баромада тонам, бачаҳо вай кара тонам, мепартоям. Шумо занг занен, агар номерош, рақамош бошад, шумо WhatsApp, Viber дошта бошен, гӯен дар шумо партоян ё ки ҳамин номера партоян, гӯен, ки дар ҳамин номер ҳар навор, ҳар чиз, ягон маълумоте, ки дошта бошанд, ки чанд кас мурдагӣ аст дар уҷа, аз ӯ тараф, аз ин тараф, чӣ қадар мурд, як маълумот. Якта медонам, ҳамин додари худам аз почкаш мо гифтем, ки ҳамон телефон дасти ҳамонанда буд, телефони ҳаваяш аз они ман набуд, интернета подключи шудагӣ набуд аз они ман. Ма гуфтам, ки биё ту съёмка кун гуфтам, баромад, ки аз почкаш тир хӯрд вай. Чанд сола аст додари шумо? Вай 18 сола аст. Яъне 18 сола тир хӯрд дар аз почкаш тир хӯрд, дидни, ки тири ба назарам я осколочный буд, ми тири дайду буд, ми сахт назад, лекин бинт кардем, ҳамаи нағз. Ҳамаш нағз, ози кровотечение ягон вазмин нест? Не, сахт не, ҳамин сал захми сал вайтару ин хеле дардагиш не. Аз ҳамҷа метавонен акс гирен, ягон чӣ гирен, гӯем, ки ҳамун ҳолати дудартона шумо метавонед, ки дар ҳамун WhatsApp, Viber ва ғайрао дар ҳамунҷа равон кунен, то ки бегаҳ барнома мешавад. Дар барнома, яъне, чӣ маълумоте, ки дорем, бародари азиз, метавонед дар инҷа шумо ози мукаммалтар ё ки дар ӯ навор карда, видео карда метавонен равон кунен, ҳамун ҳолата съёмка карда, гап зада, дар ҳамун кӯтоҳтарам бошад, 2 минут, як минутам боша, шумо метавонед, ним минутам боша, шумо метавонед равон кунед. Бегаҳ барнома мешавад, барномаи ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24, ва гӯем, ки як каме маълумот боша аз ҳамун чӣ қалача. Мо танҳо назар, фикр доштем, ки дар Ворух шида истодааст ин ҷанг. Не, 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 инҷа баъд аз Ворух инҷа сар шуд, баъд аз Ворух инҷа сар шуд. Баъд аз Ворух, яъне дар иҷа сар шид. Ворух ба соати, ба хато накунам, соати 1 ба гуфтами 12 чаранда буд, аз они мо 5:20 анда сар кардам, панҷу ровно 5:20 анда сар кардам аз они мо. 5:20-и бегоҳ, ҳозир соат? Бегоҳ, бегоҳ. Соат ҳозир аз мова так 7:07. Яъне 7:07, яъне 2 соат мешавад, ки ҳамин. 2 соат задостиям, 2 соат задостиям, 2 соат чу задостиям. 2 соат шид, парон парон идома дорад. Аҳа, ин тараф ман боварӣ дорам, ки ин тараф Тоҷикистон мегирад ин тарафа, чунки вай сафҳаам мо гирифтем, вай сафҳаам мо гирифтем, ина даромадем. Ман бо ҳамун ҷада қатъи солдато будам, даром зада рафтем, ҳамунҷа як вышкашона зада даргирондем, зада даромада рафтем, часташба, часташба даромада рафтем, даромада рафтем будем. Ман қатъи солдато даромадам, чунки ҳамунҷа оба овқот дода мегардем, мешиносам. Қатъи солдато даромадам, солдат ҳамунҷа гуфт, ки ака, я сдаюсь, гуфт, ана ҳамунҷанда ака, я сдаюсь, гуфт, дуни части қирғизанда. Ман гуфтам, яко, гуфтам, биёйтон гирем ҳаминҷа, ягон халқ нест, ягон қирғиз набуд. Ман гуфтам, биёйтон ҳамин части гирем, ҳама ҷое гирем, ҳаминҷа тоҷика байроқча занем. Гум, приказ нест мо ба, ака, гуфт, приказ нест, гуфт. Гашта омадем, ҳамунҷана гашта омадем, ха, маҳалли тинҷ гуфтан, телефон шуд, биёйтон гуфтан, омадем, биёем, ки ду ҷанамон нест, ду ҷан нест. Якташ 12 сола буд, якта 10 сола буд, нест. Мо гуфтем, ин қирғизо ба назарам заложникове гирифтан ваҳое, гуфтем. Дуюм бора боз рафтем, дуюм бора ман гуфтам, салто баромада гуфтам, ки ҳамихе гапу кор, ду ҷанам нест, гуфтам. Гашта баромада рафтем, мо ба гашта баромада рафтем, даромадем дуни часше, бо ҳами қирғиз тарсончак ҳамин илтимос карос, ака, бен, гуфтос. Дарунаш чағ задем, тамоман чағ задем, наёфтем, ду ҷана наёфтем. Баъд ха, боз гашта биёем, мо аз тарсия дуруни оғил ба дуруни ках ба рӯшидагӣ буд я. Сони хай, баъд ёфтем, ягон чи вай нашуд, ҳамаш 100%. Ҳамун ҷана ман гуфтам, ки биёед, ҳаминҷа гирем бачаҳо. Гуфт, мо приказ надорем, ака, гуфт. Қирғиза ҳамун ҷана мо задагӣ будем. Ҳозирам, худо хоҳад, боварим 100% ҳаст, ки мезанем мо, вои, мезанем мо. Бале, хуб, бародари азиз, пайғоми шумо аз ҳамун мобайни ду ҷанг, яъне ки шумо ки чӣ хел асири ду тараф мондагӣ, дар байн биромада наметонед, пайғоми шумо ҳамин ҷавонҳое ки, бигем, пинҳон шида дар пеши Эмомалӣ рақс бозӣ карда ва як гурӯҳ авангард ташкил карда ва кӯча ба кӯча дар пешаш духтароро мерақсонанд, чӣ пайғом дорем, ки аз ҳамун дохили ҳамун майдони ҷанг, ки дар ду мобайн мондагӣ инсон? Чӣ гум, ва мард нева, авангард ва мард нева. Мард ман инҷа биёд, мана биёд мард. Фақат духтар мерақсонанд, духтар мерақсонанд дар пеши Эмомалӣ. Ин аҳвола бибинед, акса бибинед. Ин ҳамин фақат духтарои хушрӯра либос карда, дар тай пои Эмомалӣ нахел гил чошида, ай ду тараф духтаро, фақат рақс боша, бозӣ боша. Яъне чӣ пайғом дорен дар ин? Биё, биё, бен шароитана бен. Охи, раҳ доди, биле, раҳ дод. Зачем дод раҳ? Азоб халқ. Як тоҷикаш омда гавза наметонад. Ҷанг бибироим, солдат омда КГБ меқапад. Чӣ гап ме? Ҷанг кунем, мега, ҷанг накун, мегӯд. Ҷанг кара наметонем. Ягон чиз, ягон чӣ кор кунем? Қирғиза қапем, қирғиза қапидем, қирғиза қапем будам. Мана 400 доллар штраф кардам. Қирғиза қапидек будем ки. Барои қирғиза қапидан Тоҷикистон шуморо штраф кард 400 доллар? Буда КГБ амният буда, 400 доллар штраф кардам мана. Барое ки қирғиза шумо қапидем? Мо қирғиза қапидем, аз хонаи худамо қапидем, ки чокар агароти худамо замин дорем. Қапидем, қапидем, бурдем, ки бурдем, овардем, бастем мо қирғиза. Солдатош омад, участковаш омад, участковый худамо якта шуд. Ама чӣ кор кард, чӣ монд, бурду мои КГБ зад, 400 доллар дода баромадем. Ин кора беде. Бовар кунед, шумо хеле мара дар як ҳолати ногувор мондем, ки Ҳамин 2 сол пеш, 2 сол пеш шудаги кора гуфта метавонам. Ҳамин зардолу буд, ҳамин дурни замин ба зардолу буд, зардолуҳои пир буридем, буридем, хона ба овардем. Хай, мо гуфтем, ваяш истад, гуфтем, решаш хуш шавад, баъд мегирем, гуфтем. Решаш хуш шуд, реша мошима бор кардем, ки қирғиз участковаяш омад, қирғиз военныйш ки участковаяш омад, гашти, чӣ кор кардам? Ман гуфтам, хай, реша гирифтон, реши худама гирон рафтостям инҷа. Нейтралка, гуфт. Ҷои нейтралка, гуфтам, замини худаманда, ман гуфтам, ман агароти ман, гуфтам. Рафтам, ҳақорат кардам. Хай, военныйҳош чӣ кор кард, чомон бурафт. Участковояш, участковой телефон, участковой мо ба телефон кард, участковой мо ба телефон кард. Гашта участковой мо моя оварда. Ҳисоби ки аввал не, телефон карда, мо унҷа бор кардан гуфта ора будем. Баъд участковой мо ба телефон кард, ки биё ту ябо центр ба, гуфт. Центр ба омадем, мо гуфтем, ҳа, тин мегӯям, участковой қирғиз кади, участковой мо дурни кафенда шашлик хӯрда шита сардуш. Гашта гуфт, ки ту чӣ кор кардости? А чӣ кор кардостам? Решама хонум бурдостям. Е, ту қонун вайрон кардости. Участковой мо гап задост ман ба. Чӣ хел қонун вайрон кардостям? Гум, ин ту мумкин не ин чизоро гирифтам. Ман гуфтам, ин чиза ман худам бобам савзондагӣ, худам бурдам, ана пирчу ҷош ба дигар коштам. Решаоша кун гирифта рафтостям. Гум, хай, бача, мегӯд, инҷа пулеша расчёт кун, мегӯд. Хоҳӣ ки вашта ман ту ҷарима мебандам, гуфтост. Фаҳмидости? Ҷарима мекунам, гуфтост. Инҷа пулеша расчёт кун, гуфта, шашлики хӯрдагима, гуфтост. Ҳардуш қирғиз кади хӯрдагиша. Яъне ки зулме ки дар сари ҳамун минтақа омадагӣ аст, на танҳо аз тарафи як қирғиз, балки аз тарафи тоҷикам правительство ҳамун халқи оддира зулм мекунанд дар болош. Ӯ тараф рава, қирғиз зулм мекунад, ин тараф бия, тоҷикистонӣ зулм мекунад. Намемонад ягон гап задан ба, намемонад, намемонад гап задан ба ягон гап задан. Бародар, ҳолиам парон парон ҳаст, андоз андоз аст? Сал пас шуд, сал пас шуд. Сал паст шуд. Камтар торик шуд, торик шуд инҷа ба, сал паст шуд. Кам хира шира, паст шуд сал. Хуб, бародар, пайғоми шумо да ҳами мардуми хидмон, ҳами ҷавонои хидмон чӣ бояд кард? Ҷавоно, мана марҳамат, инқилоб сар шуд, инқилоб мегуфтӣ, 3 рӯз пеш гӯш кардам, омад. Мо тайёр мегуфтитон, биёйтон, мана боз чӣ дакорам митуба? Мана шанс. Биё омад, мана ки? Биё охи, қаб охи, биё, мана марҳамат. Шумо дар телевизиони Тоҷикистон кор мекунад дар минтақаи шумо? Кор мекунад, кор мекунад. Чӣ намоиш дода истодааст дар айни ҳол телевизиони Тоҷикистон? Намедонам, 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 ака, намедонам. Ман подваланда, намедонам. Ягон инсон бошад, телевизиони Тоҷикистона ҳозир дар айни ҳол гӯем ки мона, агар ки боша, бо мо дар тамос шава, нишон бита, ки телевизиони Тоҷикистон чӣ намоиш дода истодааст. Аз дохили Тоҷикистон боша, аз шумо хоҳиш мекунем, шумо рӯтона нишон натен, танҳо ҳами телевизиони Тоҷикистона. Ман рӯна нишон дода наметавонам ку, бахшиш, ман. Не, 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 шумо не, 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 ҳамватани азиз, бародарам, шумо не, дигар инсонҳое ки дар Тоҷикистон, дар Душанбе, дар Хуҷанд, дар дигар ҷо ҳастен, ҳамватанҳои азиз. Ман ҳозир набошад, падару модарам телефон мекунам, агар Тоҷикистон монанд, агар ман ба парто, ман вай мекунам, шумо мепарто. Шумо дар ана ҳамин ҳолат дар ҳамон Ватсап, дар ҳамон Вайбер як чанд лаҳза агар тавонанд дохил шаванд, ҳамон партоед. Ва дигар инсонҳое ки бошад, дигар инсонҳо бошад, ки дар дохили Тоҷикистон ҳастанд, айни ҳол телевизиони Тоҷикистона монен, шумо камератона гирён кунед телевизиони Тоҷикистонда, бо мо дар эфир пайваст шавед, анам хел нишон битен, ку телевизиони Тоҷикистон ҳозир чӣ намоиш дода истодааст. Чӣ хел ман ҳозир, мисол, падарам ба занг занам ё телевизиона ман ба нишон диҳам, ман шумо ба чӣ хел нишон медиҳам? Не, не, шуморо нагуфтесам, ҳамватани азизам. Ман дигар инсонҳоро хоҳиш дорам, ки дигар инсонҳое ки берун аз поляи ҷанг ҳастанд, яъне поля бой берун ҳастанд, чӣ дар Хуҷанд бошанд, чӣ дар Душанбе бошанд, телевизионҳои Тоҷикистона ҳозир ба мо, илтимос, ҳамватанҳои азиз, дӯст ё рафиқотон боша, занг занем, пайваст шаванд дар иҷа, рӯша нишон натан, фақат телевизионҳои Тоҷикистона мо мехоҳем. Дар ана ҳамин ҳолате ки ин бародар аз байни, яъне асири ҷанг аст, дар байни ҷанг мондагӣ ҳаст, телевизиони Тоҷикистон дар айни ҳол чӣ намоиш дода истодааст, мехоҳем, дар кадом бора гап зада истодааст телевизиони Тоҷикистон, чӣ мавзӯъҳоро намоиш додаистанд, куни Эмомалиро то куҷо нишон додаистанд, мехоҳем ба мо намоиш битен, илтимос. Бошан агар, гӯян ки телевизиони ТЖ бинависен ё ки ТЖ бинависен, телевизиони тоҷик, ана ТТЖ бинависен дар читон, ма шуморо қабул кунам дар иҷа. Ҳамватанои азиз аз дохил, аз Тоҷикистон, бинандагони азиз, ман хоҳиш мекунам, дар айни ҳол инами бародари ман, ки мисол гирем, аз Очиқалача, ин бародар дар дохили ҷанг мондагӣ аст, ҳамроҳи фарзанди хурди 8-солаш, додараш аз пош, бигӯем ки, осколка хӯрдагӣ, ҳамроҳи хонум, оилааш, зану кӯдак қатӣ инсон дар дохили подвал асири ҷанг мондагӣ аст. Дар телевизиони Тоҷикистон чӣ ҳаст, мо мехоҳем бибинем. Ҳаст инсонҳое ки аз телевизиони Тоҷикистон ба мо эфир бироянд, нишон битанд аз телевизор, хел мебирояд дар эфир, мо пайваст мекунем, телевизиони Тоҷикистона нишон метаҳанд. Инсонҳое ки дар Россия ҳастем, ба тариқи спутник ва ғайра чизҳо шумо мебинед, шумо ҳам метавонед ки ана бо мо пайваст шен, мо чӣ кор кунем, телевизиони Тоҷикистона нишон битем, ки дар айни ҳоли ҷанги бародар аз Очиқалача. Ташаккур, наворои шуморо ман интизор мешавам ва боз шуморо интизорам мешавам, ки баъд аз ягон соатҳо бо мо пайваст шен, як соат баъд аз, ним соат баъд аз, фурсат ки ёфтем, бо мо чӣ кор кунем, пайваст шен ва боз боқӣ ягон маълумоте боша, ба мо битиен аз дохил, яъне мурдаҳо чанд қашидагӣ аст, чӣ ҳолатҳо шидагӣ аст, то ки мо аз дохил як маълумоте ана дошта бошем. Хоб, иҷа ҳам ма бигем, ки рӯж маҳкам аст. Душанбе буд, ҳамиҷа Душанбе барои ман ҳама одам қизиқ буд, барое ки ӯ даф гап зада буд, барои ман далел меовард. Агар далелша оварда бошад, Душанбе дохилша далел табиги биё, иншолло ки суҳбат мекунем. Ана иҷа мо қабул мекунем Аҳмад. Салом алейкум, Аҳмад. Ваалайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракоту, ҳазрат. Биёз, ма па сайта мегум, та дар Инстаграм буза, дрост свежий новости, ҳамаи ҷои қирғизо сӯзондестан, чӣ гап раста, свежий, свежий новости буза. Next. Хоб. Next. Дута Т дар Инстаграм. Бародар, ина, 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 дидеси навора? О. О, насӯзондестан, дидеси? Инҷа бо чизои важный ёхта, агар хоҳӣ. Чӣ аст Инстаграма? Next, next дута Т. Next дута С? О, next, ахе next мекунӣ, як дута Т мебиёя, як та В, пробел КГ. Хоб, иншоалло, зи бародарои масъули кор албатта дар уҷа дохил мешаванд, то ки чӣ кор кунанд. Мақсадам ҷоҳа ҳам чизо ҳаста, идораҳои қирғизо дар гирифтеста, мақсад ҷои сайти қирғизия. Хоб. Чегарачылар тосуп атат. Өткөн чегарадан өткөн атат экен тажиктер. Хоб, бародари ки Аҳмад, минени тумада интерес не, мақсад пешгӯёт ҳамиҷа интерес кияй ба фикри худи шахсии шумо ҳамин корда? Хоб, бародари азизи, интереси ҳарди давлат ҳаст, барое ки мардума камтар ҷанг бидӯзанд ё ки намедонам, ё ки гапошон гирефт бизнесешон, бародари азиз. Яъне ки интереси Тоҷикистон дар инҷа бештар бад, барои Тоҷикистон выгодно нест, ки гази Раҳмонов бизнес, тамоми бизнеси қочоқи Раҳмонов через Қирғиз дохил мешид Тоҷикистон. Албатта, ин чиз выгодно нест, ки имрӯз ҳозир 1 литр бензин аз 10 сомон боло рафт. Яке аз сабабаш ки дигар Қирғиз иҷозат надодеста бензина дохил кунанд Тоҷикистонда, бародари азиз. Ана, хоб. Интерес Тоҷикистон да зарал ай тарафи Қирғиз намақсад. Бале, дар ин масъала дар охир суҳбат мекунем, бародар. Мнение мара, яъне ки ман чӣ мнение дорам, бародари азиз. Бибин, фарқ байни зани қирғизе, ки имрӯз дар Бишкек ё ки дар Ош гӯем, ё дар столица, ё дар як области гӯем Қирғизистон, занҳо сина сипар карда майдон баромадагӣ аст ва мардҳои мо пинҳон ҳастанд. Фарқ байни як зани қирғиз ва шарри нари тоҷик дар чи аст? Фарқ дар ин аст, ки вай давлати мардумия, ай мо диктаторӣ. Вай мардумӣ боша, ай моро занои мо занои моро ҳам ҷуръатия дорам бироянд. Мардакҳои мо, давлати мо ҳамин чи нест, масалан, мардумӣ нест. Пайғоми худат ба генералгилҳо, хонум генералҳои Тоҷикистон ба ном Рустамгил, Эмомгил, барое ки ӯ гила дӯст медоранд. Макасинои сирхшона пӯшам биёям. Ман мегуфтам, ки румол банден, киртаи чакан пӯшен, лавотона сирх кунен, сайри гили лола бирен. Макасинои сирхам ябора пӯшам, боз зебшон метавад, сураташон хушрӯ мебиёяд. Ташаккури зиёд. Ягон пайғом дорӣ, бародари азиз? Саломатӣ, хай, охир да бо чақча мекунем, суҳбат. Ташаккури зиёд, бародарои азиз. Бибинед, ҳамватанои азизам, 1080 нафар. Бигем, ки мусибати миллат аст. Як одам шашлик кадеста, бовар кунем, просмотрша мебинӣ, сара тов мехӯра. Ё ки видеоша мондагӣ аст, видеоша як шаш 1 600 000 просмотр дорад. 1 600 000 дар намедонам, ҳамуҷа дар 12 рӯзай, 13 рӯзда. Шумо агар рӯзи ман ҳамин видеоро бирорам, дар ҳамиҷа нишонтон битам, ки як каду реза кадестай ку, бовар кунед, просмотрша бинед, 100 000, 200 000, 300 000 просмотр дорад. Каду реза кадестай. Дар иҷа мусибати миллат аст, ғам ва доғи миллат аст, ку 1000 нафар тамошо мекунад, гӯё ки дар дигар инсонҳо дахолат надорад ин чиз. Мефаҳмӣ, намера аламовараш дар киҷо аст? Ва мо мегӯем, ки ҳамватанои азиз, дар ин канал подписаться кунен. Инам хеле ҳолатҳо мешавад, ки мо сар метиҳем, гап мезанем қатитон. Бояд бирезен 10, 12, 20, 30, 40, 50, 100 000 на хеле прямой биброен, ҳадди ақал тамошо кунем, гап занем, соатҳо гап занем, ғайрат битем, дух битем ба якдигар. Ку гуфти ҳамн гапҳо ё мераванд, ягон олича гали бодом тамошо мекунанд, мегарданд дар уҷо. Ҳаминҷа якта Душанбе бад, Душанбе келини очаи ма агар боша, биё бибирая, барое ки динаждатш кардам, набуромад. Модератор, салом алейкум. Салом алейкум, ака Астанаев. Ма ами генерало чӣ да бугум, генерал Галло да бугум, лаънатиё, қанчиқи ватанфурӯш. Хая ки ёра уқа бисёр вақт мона сарф намекунем. Ё ҳам ҳаромзодаан, аввал ҳам ҳаромзода будан, ҳаромзода мондагиам, ё чӣ бугум, ошибка природаан. Ам ба хитоб ба ҳам мужикое, ки дар даруни ҳаму мисол амниятан, дар даруни ҳаму чиҳои ҳарбиян, мақомотҳои ҳарбиян, аки дигар ба фикри ман, ки шумо аки Раҳмоноваи мусфеди мурдагӣ мумиёшидагиро бояд гӯш накунед. Дигар ман фикр мекунам, ки хубтар мешуд, ки ҳам бародаро қатъи ҳами чиҳои мухолифин, гурӯҳҳои мухолифин, мисол ина гурӯҳи 24 ё ки Наҳзат, ҳамё қатъи ҳамкорӣ кунанд. Мисол гап занен қатъи Кабирия, қатъи Суроб Зафаре, ҳамё қатъи маслиҳат кунен. Ҳам дохил хай чӣ хел мумкин ай шиданаш, ҳами Раҳмон қатъи оилаш бигирен, ҳами чӣ кунен, захват чӣ кунен, ҳамон корш кунен. Аки шумо дидестем, ки ина мо дидестем, ки ина ҳами қудрата хай ина то ҷое ки бародар нақл кардак, ҳамин қудрата савлатҳои мо доштанд, ки мезадан, медуроманд то ҷои қирғиза, мисол чӣ мекунанд. Шумо ҳамин қудрата дар дастон дорен. Ӯ Раҳмонов дигар ҳеҷ ки нест, қад хеш табораш на. Ӯ айнами ай зинокорӣ ва айнами дуздию чира, ӯ бе ай мурдан беҳад метарсанд. Нами мадори чӣ кунӣ, дайзош ридагиан ҳаму Раҳмонов. Барои бародаро як ҳаста, ма то ҷои мешунавидагӣ ман барномада ҳастанд генералое, ки мисол занг мезаданд, Муҳаммад Иқбол қати гап мезаданд, умуман ки ҳам қати шумо чӣ мекарданд, ҳамо ягон кор кунанд, ҳами бигиранд Раҳмонова, захват кунанд, авлодоша инаи одам якум ҳамиро бигирен, ягон ташкил карда чӣ кунем, бо маслиҳати ҳами мухолифин ягон ҳамкорӣ кунен. Охи мисол хаб кардан нашинен, ягон қадам бигзорен, ака мисол. Як дақиқа, бародар модератор, акам командир, як дақиқа, ҳами бародар чӣ чизе дорад. Салом алейкум, акам командир, акам командир, салом алейкум. Айдарин танка ози. Акам командир, ассалому алейкум. Акам командир, салом алейкум. Як дақиқа. Техникаи тамом аст. Салом алейкум. Акам командир. Акам командир. Техникаи ҳарбӣ аст, ронда истодааст, чӣ гапе аст, шояд ки моро шунарида натумад. Баҳрҳол дохил шиди, чи микрофон та гирён кума, дар ҳаминҷа микрофон та кишта мемонам, суҳбат кард. Ин бародар аст, ки ком техникаи ҳарбӣ дора, чӣ чизе ҳаст. Хуб, модератор, бифармон. Хуб, ҳамин бигирен, ҳамкорӣ кунен қатъи мухолифо, бародаро, хаб нашинед. Кадом аз сарбозен, чӣ чизе бошен, масалан занг бизанен, ҳам гап занед, чӣ ёрдам кунам метавонед. Қадами аввалина ба фикри ман, ки бояд шумо бигзорем, барое ки ҳозир Тоҷикистон дар як ҳолате ҳаста, ки мисол як касе як гап мегӯяд, чи даро мебаранд, маҳкамаш мекунанд. Ба ҳамин хотир дар ин ҳолатҳо камтар мисол ягон чи нишон битен, ки мисол мардум бидонад. Масалан ҳамин мегӯянд, ку бирен хонаҳои мухолифин, мисол хонаи Астаная бирен, чашагам битен. Нарен, бародаро, ҳамин як касе, як бародар мебурад, руша нишон метад, даро хонашон мерен. Нарен, ҳам тони мера бирен, бигарен, бирен, ҳичи намеш, бигем ки рафтем, тамом. Ҳамин як камтарак систӣ нишон битен да ҳамин ҳамроҳи Раҳмонов вақте чӣ мекунад, камтарак ҳамин нишон битен, ки шумо тарафдори халқем. Ба хеле мо занг задаву мисол тарафдори халқем намешавад. Камтарак ҳамин як чира ақибтар бимонен, як қадамотона васли халқ ақибтар монен, мисол. Хела мемонанд, бародар, бародари азиз, хела мемонанд ақиб. Мо маълумот дорем, чанд ақиб мемонанд. И хеле кардан дар кораи бо аз 10 бори равон мекунанд, як бор меоянд хона, 9 бори дигааш ҳамон меоянд, ҳам даҳни дарда. Ҳамин як пиёла чой мехӯранд, аҳволпурсӣ мекунанд, дигар допроси зиёдтӣ намекунанд, мебироянд, мераванд. Мошалло, беҳтарин акам. Ина бо генерало, айна одамои калонтар, ягон чизи дигар, мисол, ждать дора халқи, ягон камтарак чӣ бишавад, мисол. Беҳтарин таклиф буд, ки дар ҳамин ҷо ҳамин фурсате ҳаст, ки военный переворот кардан дар Тоҷикистон. Агар мо ягон генерали агар мардак дошта бошем, генерал гил набоша, ё ягон полковник, майори мардак дошта бошем, бози фармонш фармон аст, дар 2 секунд метавона кӯто карда Ятимовам бибанда, Рамазон Раҳимзодарам бибанда ва бигем, ки Эмомалирам бибанда. Ҳичи кор карда наметавона, кӯто карда мебандааш, ку калта карда мебанда почош қатӣ. Бале, бародаро, мо Ягон ҷои қиинӣ надорад. Чи агар ин кора Рамазон Раҳимзода метавона, қудрат дошта боша, бикуна, чи дигараш метавона, ки ман медонам, боз 201-м дивизия полный дар болои сари хонаи Раҳмонов ва авлоди Раҳмонов истодагӣ аст барои дифои Раҳмонов. Ман ира медонам, ки армияи рус барои дифои Раҳмонов истодагӣ аст, ба эмблемаи военный ҳои Тоҷикистон задагӣ аст дар тиру танку тупушон, гӯё ки амнияти Тоҷикистонан истодагӣ аст, яки 201-м дивизия аст. Лекин ба ҳар ҳол метавонанд, ки бизананд, ҷангам шава, ку бизананд, дигар қафо гаштан нест. 201-м дивизия қатъӣ бишапанд, дар кор шава, бидроян, Раҳмонова биқапанд, калта бибанданд, бигӯянд: тамом, переворот шид, давлат военный переворот. Дигар бигем, дарвозара кушоянд, мухолифо, мардум бидроя. Иншолло, ки умедворам, бениҳоят ҳозир айни момент аст, айни моменти Раҳмонова қатъи дигарош қапидан вақт аст. Ҳозир бисёр таклифи хуб аст. Хуб, мебинем, ку ягон военный мардак на, хеле мужик мо дорем дар дохили Тоҷикистон, ки мисол гирем, ҳамин переворота анҷом битад. Бале, бародаро, мисол, мо аз шумо умеди калон дорем. Мисол, о хуб ганда буд, мисол, чизе шид нашид, мо аз шумо, ҳами бахусус ҳами афсаро, ҳами генералое, ки мисол як камтар ҳисси миллӣ доранд, мисол, чиянд, мо аз шумо бахтно умед дорем. Як Раҳмонова ба ҳар роҳе боша, мисол, зарш метен, мекшениш, мисол, чӣ чизе боша, як камтар несташ, ки ягон корош куненаки. Дигар, мисол, халқ ягон оружия паружия надора, ягон чи надора, ки бихеза Раҳмонова, мисол, бикиша, ягон корош куна. Ина хай, мо маълум ай вазъиятмон, ки мисол, як гап мегӯй, дарав чизат мекунанд. Хай, ягон чи бикунем да мардум бибина. Ба худо, ягон кас, мо ҳозир қад Тоҷикистон гап зам, ягон кас дарак надорад дар Тоҷикистон, ки ҳам хеле чизо шидеса. Инам ҳозир аки ягон кас нагум, ҳами шиносои худам, ина ма аги воқео мешавад, занг мезанам, хеш таборам мегум, ки ҳами бахусус ҳами занакорам мегум, ки бираванд, дар ҷо биган, ҳами хабар битанда. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Ана ман мехоҳам, ки аз дохили Тоҷикистон будагӣ инсонҳо пайваст шаванд бо мо ва мо телевизиони Тоҷикистона дар айни ҳол монану ва нишон диҳам ба мо, ки телевизиони Тоҷикистон чӣ нишон дода истодааст. Ман ҳамин чиза хоҳиш мекунам, илтимос, агар аз Тоҷикистон бошен, ҳамватанҳои азизмон, имрӯз кӯмаки шумо ҳамин аст, ки аз дохили Тоҷикистон монен, просто телевизора монен, камерара хитона нишон натен, ба мо нишон битен, як 10 секунд аст, 20 секунд аст, ки мо ҳам бибинем ҳадди ақал, ки чӣ шида истодааст дар каналҳои Тоҷикистон. Як листовать кунен каналҳоро, чӣ аст, мо як бор бибинем. Хуб, ба ҳар ҳол, бародар модератор, ташаккури зиёд барои фикру андешаҳот. Иншолло, ки боз иҷа Ташаккури зиёд, ака. Шидагӣ аст, ки ҳамин ба фикрам, ки ҳамин 800 нафар бинанда дар ҳамин поён истодагӣ аст, мехоҳад чизе бигӯяд. Саломат, сарбаланд бошӣ, бародари азизам. Иншолло, ки ана дигар инсонҳоро мо метавонем, қабул мекунем. Ҳозир дар иҷа навор мондани аст. Ин ҳолати аз дохил аст. Хоб, як дақиқа. Ин Тоҷикистон аст, ин ё Бахшиш, мо журналист ҳастем. Чӣ гап аст? Ягон гап нест, чон кун доди вақте гапҳо ме. Дуруст, шумо ному насабатонро гӯед або? Хуб, инҷа барои чӣ омадед беморхона? Сачи акома қирғизо тез задааст. Территорияи худи тоҷик ба даруни авлиш ба практически. Кай ин ҳодиса шудааст? Саҳри. Ҳозир вазъияташон чӣ хел аст? Вазъияташ мӯътадил. Гап мезанад? Гап мезанад. Кай бояд аз инҷа мураххас ҷавоб шавад? Ному насабашон чи, ҳамон бемора? Хуб, ҳамватанои азиз, ин ҳодисае ҳаст, ки аз ҳамун ҷое бигем, ки парон парон ё тирпаронӣ гӯем, ки ранид шидагӣ, маъюб шидагиёро ҳамин скорый ҳамин оварда дар больница партофта, боз бигем, ки гашта рафта истодааст. Ин шоҳиди ин чизо худи шумо ҳастед, дида истодем, то ки бо инсонҳо метарсанд. Дар ҳамин ҳолат мурда истодааст, наздикош метарса, ки бо бигӯ мо не, мега, ҳичи гап не, тинҷи ай, мега, ҳичи гап нест, мега, тинҷи 100% ай, мега, ягон проблема нест. Ана Ризвон, салом алейкум. Салом алейкум, бародар Астанаев. Ва алейкум ассалом. Умедворам, хубу сиҳат, саломат бошед. Ба дуои шумо, бародар, дар моҳи шарифи Рамазон хубем. Ташаккур. Дар моҳи шарифи Рамазон шумо шоҳиди ё будем, ки дар байни ду тир ҷанг тӯфан одамои рӯзадор, зану фарзандуш қати, кӯдакиш қати, падару модариш қати дар ҳамун байни ҷанг мондагӣ ҳастанд. Чӣ фикр дорем шумо? Бародар, ин дар ин вақти ҷанг я бояд ҷиноят, бахшиш, камтар эҳсосотӣ мешавам, ҷиноятто ҷинояткора ёфтан дар кор, мардум, миллати тоҷик дар ҳамин вақт. Як дақиқа, аз Очиқалача бо бародар баромадан. Салом алейкум, бародар аз Очиқалача. Салом алейкум. Хоб, ҳолатҳои гӯем, ки аз дохил бидара, чӣ ҳолат аст дар айни ҳол, чӣ шида истодааст? Шумо ки гап задак будам ку ҳамун ма. Бале, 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 шинохтам, бародар, барои ҳамин дар ҳол. Ман ҳозир падару модарам ба занг задам, хабари хуш гуфтам ё ман ба қирғизои задием, частиша задиям, зада даромадиям боз часташба. Аз они мо гуфтам, дута захмӣ шуд, ду солдат, як гражданский, ду захмӣ шудааст, се кас общий. Бо мегӯям, ки бачаам гражданский захмӣ шудагӣ рафта қирғизора дута хонаша алов сар дода, якше ду мошинаша дузда омадиян, ҳисоб ки якта Жигулиша зада омадиян, дуюмо рафта якта дигар иномаркаша зада омадаша, якташ тир хӯрдааст аз они мо бачаҳои вай. Ҳозир ба ҳамин хабар гуфтанд, ки тиру туфанг ҳозир ҷим шуд, ҳамаш ҷим шуд, ҳозир ҷим, ҳама ҷо тинҷӣ. Ду хона сӯхтааст аз они қирғиз тарафо, чахсиша зада даромадагӣ тоҷикои мо, солдатҳо зада даромаданд, қирғиза чахсиша гирифтанд, тарафи ана байрақ задагӣ буданд ку, ана ҳамин ҷои гирифтиян, болои мои гирифтиян. Тамом, ҳозир ба хабари ман ҳамин. Шумо дар айни ҳол метавонед, ки баъд берун шавед аз таги подвал? Не, ҳоли баромада берун шуда наметавонам. Ин хонаи мо, ман шумо ба гуфтам ку, ки мобайни нейтрал кам даде инҷа. Ҳозир ҳисоби ки пеш Тоҷикистон будем, аку мобайн ба мондаги мо, баъди ки ҳамин раҳа дод, аз тарафи хонаи, аз поини хонаи мо мегузарад, ин мобайн ба мондаги мо. Ҳозир ман баромада рафта наметавонам ман поён. Ман поён рафтам, аз вай боло дида мешавад. Бародар, хурду хӯрок, об, ягон чиз доред? Ба хӯрда ҳамин ҷо зиндагӣ мекунем, ҳама чи шароит муҳайё мо ба. Яъне ки ҳамаи чиз ҳаст? Ҳама чиз ҳаст инҷа ба. Просто чироқ ҳамеша хомӯш карда мондагӣ, ки ягон чи вай нашавад. Яъне ки парон парон хомӯш шуд, андоз андоз. Парон парон ҷим шуд. Ҳозир падарам ба занг задам, гуфтанд, ки баъд ҷим шуд, ки сабабаш қирғизои часташа тарафи анун байрақ задагире гирифтанд аз они мо, зада даромаданд боз, барои ҳамун ҷим шуд. Ваҳо мегӯяд, тамом, гирифтан ин тарафа, акун вай тарафи сояш мондагӣ, тарафи ӯзбекҳо мондагӣ. Хоб, ин хабар аз дохили Тоҷикистон, аз байни сое ки яъне ҷанг рафта истодааст. Ин дӯсти азизам аз бигем интернети қирғиз истифода бурда истодааст, интернети тоҷик хомӯш аст, кор намекунад. Ин бародар аз дохили амо аз мобайни ду ҷанг бо мо дар тамос ҳастанд, маълумот дода истодан, хеле миннатдорем. Яъне пештар садои ҷанг парон паронам то қадри имкон бо мо монда додан дар иҷа. Боз иншоалло, ки боз навору дигар чизҳо боша, ин дӯсти азизам дар чиз равон мекунад, яъне дар Сайти, яъне номи рақамҳои ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 равон мекунад. Бего ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24, яъне боз эфир дора айнан дар ана ҳамин мавзӯъ. Ин рақамҳо ҳаст. Ҳар як инсоне, ки аз Тоҷикистон моро мебинад, тамошо мекунад, ҳар навор дора, ҳар сурат дора, акс дора, ҳодиса, ҳолат мебина, военный ё гузашта истодааст, навор мекунад, раненый, мурда, зинда, фарқ надорад, метавонед, ки дар ин навор WhatsApp, Viber, гӯем, ки чӣ кор кунед, равон кунед, ҳамватанои азизам, то ки бега барои мо. Мана ин ваятон ба равон кардам. Ин аз они мо не, инҷа аз они мо не, аз они, ба назарам, Исфара. Ябо бинед, WhatsApp-атон равон кардам. WhatsApp, бародари азиз, WhatsApp-и мо дар айни ҳол дар офис аст, дар, гӯем, ки дар центр, дар уҷа бачаҳо кор мекунанд. Ман ҳозир дар айни ҳол WhatsApp-а дида наметавонам. Ва дӯстои азизам, агар имкон боша, WhatsApp-а бибинед, аз чизҳои Исфара ҳастанд, аз дохили ватан. Боз ина як бародари дигаи мо ҳам ҳамроҳ шидан. Шумо аз дохили ватан ҳастед, бародар? Салому алайкум, ака Акмал. Ва алайкум ассалом. Аз дохили ватан ҳастед? Не, бародар, ма дар Россияем. Чӣ кор кунем, ака? Тиёрем мо барои рафтан. Хуб, бародари. Биёетон, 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 мана марҳамат шумо. Инқилоб, мана инқилоб гуфтетон, биёетон охе. Мана бародар аз дохил суҳбат дорад. Хуб, бифармо. Биёетон, бачаҳо, мана шери нар, ҳар шаб гӯш мекардам, шери нар, мо тайёрем мегуфтетон. Марҳамат, биёетон, мана барои шумо шанс. Ин хел шанс омаданаш боз қиҳин. Аллоҳ насиб кунам, ҳами қариби қатӣ ба ҳами чормоҳ, панҷмоҳ рафтанем ватан. Яҳо чоруми, панҷуми бачаҳое, ки аз ҳамун дохил мегуфтанд, мо тайёрем мегуфтанд, кани ҳамун бачаҳо гиҷоба баромаданд дар кор? Ҳозир гиҷоба барома мо ман муроҷиат кунам? Группи 24. Муроҷиат ки мешунавад. Ҳам кани бачаҳое, ки мо аз дохил, мо тайёрем, ба ҳар шава дигар месар мекунем мегуфтон. Ҳа, мана бо чӣ дар кор шумо ба? Мана саршавиш чӣ дар кор шумо ба? Аз хонатон кашола кара баромадан дар кор ми? Чӣ дар кор шумо ба? Мана спичка, мана спичка, ҳама чиз, бензинашам, поштаги, ҳама дар гирифта хо рафтааст. Биёетон, мана хонаи қирғиз дар гирифтааст. Биёетон, сар кунетон охи. Чӣ дар кор шумо ба боз? Боз чӣ дар кор шумо ба? Намедонам чӣ дар кор ай бародар аз дохили ватан, бо чӣ дар кор ай? Спичка гуфте, на спичка аст, задан ҳаст. Ина ҷавон ай дохил ватан шапидестанд дар байни. Ман ҳамин бара ман гуфтам, ку шумо ба солдато, ки мо ҳаминҷо зиндагӣ мекунем, ҳисоби ки рафту бо ҳамаш ҳамин солдат худаш мегӯяд, ки ака, мегӯяд, ман як рӯз гап задам, ман шумо ба гуфта медиҳам, ака, мегӯяд, мо халқа чӣ меандозем, мегӯяд, мана дидости азоби мана, мегӯяд, мо худам авқот медодам, ном медодам моба, мана дидости, мо халқа чӣ меандозем? Халқ хезад гуфтост, мо кие меандозем? Падару модари худам, хоҳару бародари худам меандозам, мегӯяд, ман намеандозам, мегӯяд, бигзор мана турма кунам, мегӯяд, ман намеандозам, мегӯяд, солдат худаш гуфтост. Солдат, солдати мо ҳеҷ вақт тир намекушояд зидди мо. Намекушад. Ки ҳаст, ки ҳаст? Ҳам 500-та, 600-та одам ҳаст. Мо бисёр ҳастем охе, мо бисёр ҳастем. Баҳоям барби наме метарсад солдат. Биёетон, солдат намеандозад ку моя. Ки меандозад? Кадом солдате, ки худаш ҳамин чиза пойда иштааст? Вай чи солдат худаш ман ба гуфтааст, ки кани биёетон. Баҳоям тамошо мекунад ҳамин чиза, баҳоям симкарти қирғиз дорад, тамошо мекунад ҳамин программи шумо, солдатоям тамошо мекунад. Гуфтааст, худошон гуфтааст, ки ака, биёям, гуфтааст, мана хезе, халқ хезетон, гуфтааст, мо намеандозем, гуфтааст. Бародари аз Очиқалача, агар пеши шумо, ки мисол тинч кишид, солдатҳо омадан, шумо метавонед, ки солдатҳо бибироян, як бигем, пайваст? Не, вай солдато командираш метарсад ки охи, мисол командир дорад, дора, наметавонанд иҷа баромад кунанд. Якум бархай солдат ку, медонед ку. Бале, бале, баҳарҳол мефаҳмем, ки солдатам бародари мо аст, додари мо аст. Ягон хел хавотириш нест ва намеандозам. Бале, фарзанди мо аст, додари мо аст. Ӯ ҳам ахмақ нашидааст, ки ба сари тоҷики худаш, тоҷикистонии худаш яроқ бардора, албатта. Ҳамун аз Қӯрғонтепа гуфт, ман Қӯрғонтепа гуфт, ака, гуфт, мана фикр кун, ки гуфт, бача биёд ба ақл бас, бачае ки аз хонданаш гир омадагӣ, хондагӣ, бача студента гир омадагӣ, ака, гуфт, фикр кун, ки мана инҷа Хуҷанд хестанд, гуфт, мо рафта мегӯянд, ки мисол инҳоя андоз, гуфта. Аз онҷа гуфтан Қурғонтепа хезад гуфт. Падарам ба ман занг мезанад, ки инҷа мо хестем, гӯяд ман чи ин ҷангиҳо намеандозам ё он ҷанги солдато, он ҷангиҳо падару модари ман намеандозад, мегӯяд. Ман ягон чиза намеандозам, мегӯяд. Бале. Ҳама баробар, баробар хезетон охи, мана баробар. Хезетон бо чӣ дар кор? Хуб, якта Душанбе, Тоҷикистон, як дақиқа, бародари азиз. Душанбе, Тоҷикистон. Салом алейкум, шумо аз дохил ҳастед? Салом, ака, мешнавӣ? Бале, шумо аз дохили Тоҷикистон ҳастед? Бале, аз ҳамин гурди гӯшаи Тоҷикистон мешам. Шумо метавонед, ки телевизиони Тоҷикистон ҳамоне дар айни ҳол навор гиред, ки ҳам хел нишон бидиҳед, ки чӣ шида истодааст дар телевизиони Тоҷикистон, чӣ нишон дода истодааст? Акай Астанаев, ма як мисол меорам Афғонистона, баъд меом сари Тоҷикистон. Хоб, бифармоед. Дами Афғонистон дар замони Шӯравӣ собиқ аз Поланд, Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон 100 кишвар омад, дар Афғонистон шикаст хӯрд, не? Бале. Амрико бо чанд кишвар омад? Бо 20 кишвар, не? Урупо, Нью Зеланд, Австралия ва ҳама ҷо, Канада. Бале. Шикаст хӯрда. Хоб. Ҳадди ақал дар онҷа тоҷикҳо, узбакҳо, паштунҳо ҳама дар онҷа ҳастанд. Онҷа танҳо паштун нест, онҷа тоҷик аст, узбак аст. Мо мубориза мекунем, муборизаи мусаллаҳона мекунем дар баробари ами таҷовузгаро. Ҳадди ақал миллати Тоҷикистон бояд бихеза, аз ҳаққи худаш дифоъ кунад. Ман шахсан аз Эмомалӣ Раҳмонов бадбинӣ надорам, дӯсташ дорам, то дар замоне ки ҳафт духтаршав, бачаҳошав, домодошав вазифа дод, даму кишвар миллата фишор дод, ма дардам мекунад. Шумо миллати мосте, ҳамхуни мосте. Мо дар Афғонистон сайки ки сайки бо вуҷуди 40 сол мо ҷанг кардем, хаста шудем, хаста шудем. Бо вуҷуди аз он вақт таҷовузин дар кишвари мо меоем, мо муборизаи мусаллаҳона мекунем, наметарсем, дар баробараш мехезем. Амрикоро шикаст додем, Русияро шикаст додем, инглисҳоро шикаст додем. Агар як Ҷопоншам ки биёяд, дар оинда мо шикаст медем бо муборизаи мусаллаҳона. Ҳадди ақал шумо бихезед, ҳам ҳаққи худатон дифоъ кунед. Мо бовар кун, мо дард, мардуми тоҷикои Афғонистон барои шумо дардшон мекунад. Чаро агар ҳукумати миллӣ, як ҳукумати миллӣ, масалан Эмомалӣ Раҳмонов худаш агар ҳукумати миллӣ интихоб кунад ва агар бибара, мо тарафдораш мешавем, шумо ҳам тарафдораш мешавем. Ҳадди ақал як интихоботи миллӣ шавад, як ҳукумати миллӣ шумо зарурат доред, як ҳукумати миллӣ, мардумӣ зарурат доред. Ҳукумати мо ҳукумати миллӣ нест. Ҳукумати мо як ҳукумати оила, авлод шидаги аст, як авлодӣ, ки фарзандош, духтарош, ҳафт духтар, ҳафт домод, келин, қуда, анда, намедонам, қудаҳош, қудае ки дора, ӯ қудаҳоша, боз қудаҳош, ҳамаи онҳо вазиру назиру дар Тоҷикистон мансабдору раиси банку, раиси фурудгоҳу раиси. Дар Тоҷикистон чизе нест, ки дар уҷа авлоди Раҳмонов набошад, хеш табор ба Раҳмоновӣ надошта бошад. Ягон ҷое нест, ягон инсони берун аз авлоди Раҳмонов дар уҷа кор кунад. Ака Санаев, сай ки мо 40 сол мешавад ҷанг кардем, муборизаи мусаллаҳона, бидуни маск, бидуни дар сарамон бикашем, мо ҷанг кардем. Қатъи ҳар таҷовузгаре омад, мустақим биромадем дар сангар, гуфтем ки адреси мо ҳар ҷое ки садои ракет биромад, адреси мо иҷ аст. Шумо ҳадди ақал ин мардуми Афғонистонро мисол биёре, ки ё 40 сол мешавад ҷанг мекунанд, ё хаста намешаванд. Чаро шумо бидуни як ҷанги 92 ки ҷанг нашуд ва як мо ӯра шӯхӣ мазоқ мегӯем, як шӯхӣ ба дар Тоҷикистон як шӯхӣ тер шуд соли 99 шумора, соли 92 шумора мо як масалан як шӯхӣ вори фикр мекунем, аслан чизе набуд. Ма мо ҳам ҳамура мегӯем, ки соли 92 чӣ набуд, ки чор бародар аз ин тараф, чор мо 40 сол, ака Станаев, мо 40 сол дар баробари Инглис, дар баробари Русия, ки 20 кишвар, 40 кишвар, Амрико 50 кишвари Урупоиро овард, мо шикасти мусаллаҳона додемш. Агар як Ҷопоншам ки биёяд, Чиншам биёяд, мо иншоалло боз мебинем, ки шикастш медем. Ва дар зимн мутаваҷҷеҳ бошед, ки вилояти Қундуз, вилояти Тахор, вилояти Бадахшон ҳамроҳи шумо аст. Дар сурате ки қирғиз агар ҳамла кунад, ҳар ҳукумате ки дар дохили Афғонистон биёяд, мо дар қиссаи ҳукумат нестем. Моро дидӣ, Карзай худаш гуфта, ки ҳар афғон барои худаш раис ҷамҳур аст. Ман афғона чизе гуфта наметавонам. Афғон яъне ман тоҷик, қирғиз, узбак, ҳар чизе ки ҳаст, барои худшон раис ҷамҳур ҳастанд. Ман чизе гуфта наметавонам. Агар дар сурате ки Қирғизистон ҳамла кунад, Тахор, Қундуз, Бадахшон ҳамроҳи шумо аст. Мо иншоалло дар хати аввал ҳамроҳи шумо кӯмак мекунем. Мо ташаккурӣ мекунем аз кулли, гӯем, ки ҳамзабонои мо, ки аз Афғонистону аз Форсзабонҳои кулли дунё, ки мисол гирем, ҳастем бо мо ва мо бо шумо фахр. Мутмаин бош, мутмаин бош, мутмаин бош. Агар хости, агар хостен, мо иншоалло ба зури аввал худо ҳукумати мо боша набоша, мо дар қиссаи ҳукумат нестем. Бишкек агар хости, баратон мегирем Бишкека. Ва аввалан ки худое кунад, ки яъне ки байни ҳамсоягии мо, байни гӯем ки дӯстии мо, ки бо Қирғизистону бо Ӯзбекистону бо Қазоқистону бо Афғонистону ягон мусибат наёяд, яъне ки дӯстии мо шикаст нашавад. Ва ин масъалае, ки дар айни ҳол шида истодааст байни марз, ин айнан ана ҳамо омада дар сари бесавод будани, авлодбоз будани, намедонам, раққос будани Раҳмонов аст, ки имрӯз хича дипломат гирифт, ки муддати 30 сол як ду минтақара, яъне марзи ӯро муайян карда натонист. 30 сол ино фақат ба дуздиву ба рақс кардану гулча сохтану майдонча сохтану дар телевизионҳо рақсу бозӣ кардану як дута биное, ки бозам аз Афғонистон ҳамо авлодҳои раисҷумҳури Афғонистон месозанд ҳамо биноҳора, яъне ширкатҳои ҳамуно ҳастанд, ба номи ширкати тоҷикӣ месозанд. Уҷа ягон тоҷик намесозад бинора. Ягон мо тоҷикое, ки тоҷирҳо дорем, о хориҷ аз Тоҷикистон ҳастанд, дар Аврупову Амрикову дар дигар ҷо тиҷорат мекунанд. Ӯ Тоҷикистоне, ки биноҳое, ки сохта мешавад, авлодҳои амо раисҷумҳури Афғонистон аст, уҷа хона дорану зан дорану зиндагиву анамо биноҳоро ҳамо месозанд. Раҳмонов рафта қайчӣ мезанад, ӯ биноҳоро ҳамун авлодои президенти Афғонистон месозад. Мо медонем ора ҳамаша киё ҳастанд. Анами чизое аст, ки мо намехоҳем, ки мо мушкилӣ дошта бошем бо ҳамсоя, барое ки ҳама вақт ҳамсоя ҳамсоя ҳаст. Теме ки аз дигар ҷо дӯстӣ кардан, ҳамсоя қатъи дӯстӣ хуб аст. Мо аслан намехоҳем байни мову қирғиз ё мову Ӯзбекистону Афғонистон ягон камбудӣ бошад, аммо ин бесаводи Раҳмонов, ки ҳуш ба дуздиву кунҷумбониву рақсу қатъи зану фомилу авлодош, ки мебирояд, дар трибуна рақс мекунанд, дар майдонҳо, ҳуш ба дуздӣ, ба рақс буд, ки ба ду минтақае, ки бояд дар уҷа, яъне аниқ карда мешид, ҷудо карда мешид, ки ин ҳамин аз Тоҷикистон аст, ин замини қирғиз аст. Ҳамин имрӯза садҳо кушторҳо, чи аз тарафи қирғиз, чи аз тарафи тоҷик, намешид. Ин чиз мушкилӣ дар сари нами бесаводи Раҳмонов аст. Мушкилӣ дар сари касе нест дар иҷа, мушкилӣ дар сари шаҳрванди оддӣ нест, мушкилӣ дар сари зану марди Тоҷикистон нест, фарзандои тоҷик нест. Мушкилӣ, албатта, ватан имон аст, як қисми имони инсони ватан аст. Вақте ки инсон намедонад, ки то куҷо аз ӯ ҳаст, яъне ки намедонад марзи ӯ куҷост, ӯ ҷае ки зиндагӣ мекунад, ӯ намедонад, ӯ дар қирғиз дахл дорад ё ки дар тоҷик, аммо ӯ ҳис мекунад, ки ватани ӯст. Дар ӯ сарзамин ҳам қирғиз зиндагӣ мекунад, ҳам тоҷик зиндагӣ мекунад. Қирғиз тасаввур дорад, ки хиёл мекунад, ки ин замини Қирғизистон аст, тоҷик фикр мекунад, ки ин замини Тоҷикистон аст, аммо марзгузорӣ нест дар уҷа. Мусибат дар сари Раҳмонови бесавод аст, ки фарзандча генерал мета, домодча генерал мета, қудаву андаҳоша полковнику генерал звание мета дар болои сари мардум, аммо як мушкилиро ҳал карда натонист. Бародар, имрӯз ба хатогии Раҳмонов шида истодааст ин кор. Иҷа дигар касе гуноҳ надорад, бародар, касе айб надорад. То миллат Тоҷикистон, ташаккур. Миллат Тоҷикистон танҳо нест. Мо вилоятҳои шамоли Афғонистон ба миллат Тоҷикистон ҳастем. Ҳар вақте ки хостем, дар хати аввали Қирғизистон мо иншоалло ки омода мешем ва як ҳукумати миллӣ баратон орзу дорем, ки як ҳукумати миллӣ мардумӣ баратон иншоалло ки дар оянда. Мо ҳам барои шумо як ҳукумати миллӣ, ки яъне ки дигар нами хунрезӣ ва фарзандои афғон дигар қатлу куштор нашава, Афғонистон ҳам як сулҳу суботи пойдори худа ба даст биёра, як ҳукумати миллӣ боша, ки дар Афғонистон ва байни мо мисли Аврупо ки кушода боша, яъне мо бояд марзи посбон надошта бошем, озод боша рава биё, ва ҳарчи зудтар ҳамун наркотик фурӯшҳои шумо ҳам нобуд шаванд. Ака Астанаев, бовар мекунӣ, ки мо бо вуҷуди ки ҳамин 40 сол ҷанг, мо демократсия озод дорем, раис ҷамҳурро мерем, дар наздикиҳои Кобул дов мезанем, масалан, гапҳои ҳақорат мекунем, воли вилоята мекашем, қумандони амниятро иҷоза намедем. Мо масалан озодӣ 100% дорем. Мо дуруст. Бале, бале, шумо озодӣ доред, мо надорем озодӣ. Мо сай ку, масалан, як вилояти Қундуз барат мисол меорам. Дар вилояти Қундуз амнияти миллист ва қумандони, масалан, раиси полис аст. Пеши мо аслан чизе гуфта наметавонам. Бихезем, имрӯз фарорш медем, сирш мекунем, мерава. Ин ҳами амнияти Тоҷикистон, ино бисёр амнияти бақувват ҳастанд. Кампири 70-сола, модари ман ҳафтоду чанд сола аст, вақте ман эфир мебурам, ҳамон рӯз ё ки фардо ду мотар шида экипаж яроқо қатӣ ба сари модари мо омада метавонанд, ки ин ҳунарра доранд. Ино бисёр дар ин кор хуб ҳастанд, амнияти Тоҷикистон. Яъне ки ман аз камбудӣ ҳарф назанам, ман танҳо гап занам, ки Раҳмонов хуб аст, Раҳмонов дунболи хуб дора, хуб мерақса, Раҳмонов фомилишам хуб мерақса, духтарошам хуб мерақса, ки наму як сари раҳ аст, ки намедонам, 100 метр гул шинондагӣ ҳастанд. Ҳар рӯз камераҳо рафта, гул навор гирифта, дар телевизионҳо мемонад. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Саломат бошед. Минтақаи Афғонистон, ҳамзабони мо ҳастен ва барои шумо ҳам сулҳу суботу ободӣ ва Ташаккур. Мо озодӣ мукаммал дорем, сиҳату саломата мехоҳем, муваффақ. Ташаккури зиёд, ташаккури зиёд. Миннатдор ҳастем, ки бо мо дар эфир буден. Хуб, на ки боша, Каримов. Салом алейкум, Каримов. Умедворам, ки шумо ҳам хуб бошен, сиҳату саломат, сарбаланд. Бародари азиз, дар бораи Қирғизистону Тоҷикистон, яъне байни марзи қирғизу тоҷик, фикру назари шумо чӣ аст? Ман назар доштам, бародарҷон, дар ҳамин вақти мушкилӣ шумо хомӯш мебудед, ин беҳтар мебуд барои давлату миллати мо. Яъне ки ҳозир шумо, бале, ҳамин чанд рӯзе ки ҳамин нооромӣ ҳаст, хомӯш бошедтон, илтимос, барое ки шумо ҳуши ёду ҳамун дохили кишвар будагиётона ба худ ба шумо таваҷҷӯҳ мешаванд, мумкин поражение, мумкин ва ё қабул мекунанд. Ман хоҳиш мекардам, ки шумо хомӯш бошед то вақте ки ҳамин нооромӣ ором шуд. Ки истодем, 30 сол хомӯш истодем, хоруға задан, хоруға задан, хомӯш истодем. И байни марз инами 10 сол мешавад қариб, ҳамин мушкили байни марз саршидагӣ аст. Камаш да 5 сол, зиёд 4 солша хомӯш будем, истодем, охи ҳал нашид кӯи марз. Конкретно ҷанг ҳози сар шудагай, бародарҷон, ҳамин момента шумо хомӯш боша, ки ҳамун дохил будагиҳошон, мисол, поражение, мисол, ба ҳаяҷон дода мешаванд, мисол, ягон вай мешаванд, поражение қабул мекунанд. Мо мардум дода мешаванд дар ҳолате ки мо дохил будагиҳоро қувват бидем, мардума таклиф кунем, ки мардум, марҳамат кунем, ватан ҳимояи ҳар як таймову шуморо, яъне ки, интизор аст, на танҳо як сарбози бечорае, ки дина хизмат рафтааст. Рустам генерала гирифтагӣ, дар таи подвал мисли аррус ба ҷо шидагӣ аст. Бояд генерал дар майдони ҷанг қарор дошта боша. Генерал симус кардагӣ, Эмомалӣ мисли аррус ворӣ дар таи подвали худаш ба ҷо шидагӣ, оли амният дар хонаш хел вониш дора. Аҳли авлоди Раҳмонов ҳамаш гирехта рафтагӣ, дар таи подвал ба ҷо шидагӣ аст. Охи мо чӣ гуфта истодем, бародар? Мо Не, бародарҷон, ҳами агар ки ҳами асп агар ки фақати пеш нигоҳ карда ҳаракат куна, ба мақсадаш мераса, до конца мераса. Ҳозир шумо фикри ҳамун дохил будагиҳоро ба як чанд направление вай мекунед, мисол. Дохил будагиҳо интернет надоранд. Дохил будаги военный, солдат интернет надорад, моро дида наметавонад. Шуморо ҳастанд одамое, ки шуморо нигоҳ мекунанд. Шаҳрванди оддӣ метавонад нигоҳ кунад, военный да иҷозат нест, ки Ютуб бидуроя, интернет бидуроя, бо мо пайваст шава ё ки моро нигоҳ кунад. Хуб. Бародарҷон, ман ҳамин хоҳиши ман аз шумо ҳамин буд. Бародарҷон, ҳамин хоҳиши ман аз шумо ҳамин буд. Як дақиқа, як дақиқа, як бародари дигарро қабул мекунем дар инҷа. Ана бигем, ки бародар, ана Ваҳдат, Тоҷикистон. Салому алайкум. Ассалому алайкум, бародар. Умедворам, ки хубу сиҳат, саломат бошед. Оре, алҳамдулиллаҳи роббил оламин, хуб ҳастем, саломат ҳастем, бародарҷон. Ман як бародари тоҷики шумоҳо ҳастам аз Хуросон. Тӯли 8 сол мешавад, ки дар ҳамин дар сарзамини рус зиндагӣ дорам. Хеле шумоҳоро пайгирӣ мекунам, аммо ҳозир мебинам, ки Бародарони тоҷики мо ба чӣ ҷангида истодаанд, дар ҷанг ҳастанд. Бовар кун, бародарҷон, вақте ки чи як бародаре баромад, гуфт ки то ҳамин чи баъзеи ҳамин қирғизо рафтаем, ашки шодиам рехт маро, ки ман тоҷик ҳастум, ман набераи Куруши Кабир ҳастум, бародарҷон, ашки шодиам рехт. Дар сухани най бародари Каримов чӣ гуфтанӣ дорӣ? Дар сухани Каримов, ки яъне ки мо бояд хомӯш бистем дар ин ҳолат? Бародарҷон, не, бародар, шумоҳо бояд хомӯш набошед. Шумоҳо бояд чи таҳқир накунед ҳамон ҳукуматро. Ҳозир бояд ки ҳукуматро, Раҳмонов намегум, ҳукуматро, артишро таҳқир накунед, зеро ки шумоҳо рӯҳияи онҳоро мумкин Мо артиша таҳқир надорем. Мо хонумгулҳое ки ба ном генерал фарзанди Раҳмонов дар таи подвали Раҳмонов имрӯз пинҳон шидагӣ аст дар пойтахт, чаро генерал дар саф нест? Каримов бародарҷон, Каримов бародарҷон, каме сабр кун. Чи ҳаво ман гуфтанӣ ҳастам, ки барои чӣ таҳқир накунем, ки рӯҳияи онҳо шикаста мешавад. Онҳо мегӯянд, ки халқ ҳам бо мо нест, халқ бо мо нест ва мумкин рӯҳияи онҳо шикаста шавад. Мо аз инҷо чи поддержкашон кунем онҳоро, ки онҳо гӯянд, ки мо мана халқ бо мо ҳаст, халқ моро дастгирӣ мекунад ва чи рӯҳия мегиранд, рӯҳия мегиранд, бародарҷон. Як дақиқа, бародари азиз, як дақиқа. Мо бе онҳо наметавонем, Астанаев, мо бе онҳо наметавонем, онҳо би мо наметавонанд, зеро ки рӯҳияи мо онҳо ҳастанд. Агар онҳо, ман ба саволи ту ҷавоб медиҳам, чи барои чӣ қирғиз, зани қирғиз мехезад, имрӯз дифоъ мекунад, медонӣ барои чӣ? Барои он ки ҳукумати ӯ мегӯяд, ки бихез, ман аз қафои ту рост меистум. Барои он ки ӯ зан рӯҳияи мардӣ мегирад, мард мешавад, ки баъд мехезад, мегӯяд, ки ман аз сарзамини худ, Ворух аз ман аст. Валлоҳи қасам, чи як дар ҳозир дар коммент хондам, як чи менависад, ки агар Эрдоган, Эрдоган, вот Эрдоган, если прикажет, да, вот этому афганским таджикам, да, афганским таджикам, то они восстанут против таджиков Таджикистана. Валлахи, я говорю, ты дурак, что ли? Ты дурак. Наши братья никогда нас не предают. Я сам говорю, я сам с Хурасана, мы никогда не направим туда свои, как бы, дулы автоматов, да? Хоб, бародари азиз, бибин, бародари азиз, бибин, вақте ки мо дар инҷа баромадаем, мо айнан анаму заифтарин ҳукумата гуфта истодем, ки ҳукумати заифӣ. Эмомалӣ Раҳмон, ту имрӯз генералоро мисли зан кардӣ, партофтӣ. Имрӯз намедонам, фарзанди як занмонанд, фарзандта арӯсмонанд, фарзандта генерал додай, дар 26 солагиш дар сари қувваҳои мусаллаҳи мо мондагӣ ҳастӣ. Имрӯз қувваҳои мусаллаҳи моро мисли зансифатҳо управлять доранд, мисли занако, мисли хонумо управлять доранд болои сари вода. Набояд ё бошанд. Мегӣ, рост мегӣ, бародарҷон Астанаев, рост мегӣ. Ман чи падарам аз Хуросон аст, модарам аз Тоҷикистон ҳаст. Ман фахр мекунам, ки ман тоҷик ҳастум, ман аз қавми Куруши Кабир ҳастум. Вақте ки медонӣ, ман вақте инҷа омадум, ки намедонистум, бародар, ки Куруши Кабир кӣ буд. Хайр, медонистам, Куруши Кабир ба ном одаме буд. Вақте ман ӯро хондум, аз интернет дарёфт кардум, ҳувияти ман, медонӣ, бародар, чӣ хеле боло рафт. Ман ҳозир дар ҳамаи ҷо мегӯям, ки ман тоҷик ҳастум, ман бо ин мефахрум. Валлоҳи, бародарҷон, ман ашки шодим рехт, вақте ӯ бародар ба ман гуфт, ки солдатҳои мо задан гирифтанд части чи қирғизҳоро. Бародарҷон, ман бо иҷозати ту дар чи як суруди зибои чи Чи ҳамин хуросонӣ, бародари хуросонӣ аз Афғонистон хондааст. Агар иҷозат бидиҳӣ, ду мисра аз ҳамон шеър ман ба ту бихонам, бародар. Бифармо, бародари азиз, меҳмон ҳастем. Гӯш кунем, бародаро. Ман ҷавонам, ҷавоне ки пур аз дардам, ман озодам, аз пайи сулҳ мегардам. Кишварамро зи дасти ман рабурданд, торихамро аз ҳар тараф дуздидаанд. Кишварамро зи дасти ман рабурданд, торихашро аз ҳар тараф дуздидаанд. Агар аз ҳар қавмам ё ҳар нажодам, агар зи ҳар замоне, аз ҳар маконам, Тоҷикистонам майҳами ман, ориёист ришаи ман. Ман ишқи ватан дар сина дорам, ман ба ҷангу ҷангидан тайёрам, барои ваҳдату сулҳ меҷангум, ман аз золим, аз зулм безорум. Ба по хезед ай ҷавонон, ҷавонони Тоҷикистон, шумо ҳастед қаҳрамонон, бояд созем Тоҷикистон. Тамом, бародарҷон. Ташаккури зиёд, бародари азизам. Хеле хушҳол шидем, ки яъне ба як шеъри зебо гӯем, ки ба чӣ расондем ба поён. Иншолло, умедвор ҳастем, ки пайгирӣ мекунен, ҳамватанои азизам. Дӯстои азиз, бибиненда, ҳамватано, бояд гӯем, подписаться кунен дар канал, яъне обуна шудан, ва дар дигар чизҳо равон кунен, то ки дигар инсонам тавонанд бо мо пайваст шаванд, ҳамватанои азиз, то ки дар сари масъала мо бозам равшантар ва кушодтар суҳбат кунем. Ҳамин қадар суҳбат кардем, аз Тоҷикистон инсоне пайдо нашид, ки барои мо гӯем, навори телевизиони Тоҷикистонро нишон буда. Баҳарҳол, хуб, мо кӯшиш мекунем, магарам алоқа бироем Тоҷикистон, то ки аз навори Тоҷикистон. Бародар, ягон сухани дига ҳам метаҳем мода? Боз метиҳем, бародар. Мо маҷбур мешавем оз Тоҷикистон, магарам худмон занг бизанем, то ки аз Тоҷикистон. Як дақиқа, ман шумо суҳбат кунед, ози ман як ватан занг задам як инсонда. Шумо суҳбат кардан гирем, бародар Карима. Аҳа, хуб, бинандагони азиз, мо аз шумо хоҳиш дорем, ки бояд ҳамамон дар як ақида бошем. Айни ҳол мо ғолибият насиби мост. Чӣ хеле ки журналистҳо, рӯзноманигорон маълумотҳое ки ба мо пешниҳод карданд, дар ҳақиқат ғолибият насиби мост. Уже аллакай бисёр аҳолие ки дар ҳамон Баткент зиндагӣ мекарданд, мардум аллакай фирор карданд аз ҳамон танку тупе ки тоҷикон, армияи тоҷик ғалаба кард. Уже аллакай онҳо фирор карданд, аммо Баткента холӣ кардаган. Чандин военный частое ки дар Баткент қарор дошт, аллакай тоҷикон айни ҳол соҳибӣ доранд ва чандин танкҳою пушкҳое ки дар вилояти Баткент буд, тоҷикон айни ҳол онҳоро соҳиб шуданд. Ман аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, ки дар ҳамин вақт бояд дар бари ҳамон шахсоне ки айни ҳол хизмати ватану модар карда истоданд, дар бари онҳо бошем. Ва айни ҳол вақти он нестае, ки мо дохил шуда ин сайти ман ин мухолифонро дастгирӣ кунем ва фишор болои миллату фишор болои давлати худ биёрем, барое ки айни ҳол зарурат надорад. Айни ҳол мумкин ки дар сурате ки мо фишор болои давлату миллату ҳокимияти худ меберем, аллакай онҳо як ҳисси тарс ба худашон ҳис мекунанд ва метавонанд, ки аз душман поражение қабул кунанд ё ки шикаст хӯранд. Ман аз ҳамаи шумо, шахсан ман як шаҳрванди Тоҷикистон, айни ҳол манам дар ҳамин ғарибӣ қарор дорам. Вақте ки журналист гуфт, ки мисол тоҷикон дохили Баткен шуданд, ман ҳамроҳам армиянҳо буданд. Ва бисёр қавмҳои дигар буданд, ки ман ба Худо қасам, беҳтарин ҳиссиёт ба ман буд. Ашки аз шодӣ, чунон ҳамон хеле хурсанд шудам, ки ҳамун чархболҳои Тоҷикистон болои Баткен мегашт, чугунае ки журналист нишон дод. Мо ишғол кардем Баткента, дар айни ҳол дар дасти тоҷикон аст. И Баткент замини тоҷикон буд ва иншоллоҳ, мувофиқи договоре ки ҳукумати Тоҷикистон пешниҳод кардагай, Баткент аз тоҷикон мешавад. Ва Ворух ягон сол анклав набуд ва намешавад. Ҳарчанде ки ҳукумати мо маълумотҳоеро ба мо пешниҳод намекунад, ки мардум дар таҳлука назанад, аммо хуб кори худашро медонад, ки чӣ кор карда истодааст. Хуб, бинандагони азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Дар ҳамин ҷо суханҳои ман ба поён мерасад. Мо дар ҳақиқат ғолибият иншоаллоҳ аз мост дар айни ҳол ва аз мо мемонад. Саломату сарбаланд бошед. Агар ягон гапи хато гуфта бошам, аз шумо, бинандагони азиз, узр мепурсам. Ва ман ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон айни ҳол мехоҳам, ки ҳама бояд дар бари фарзандону фарзандони миллат бошем. Дар ҳақиқат айни ҳол онҳо хизмат карда истоданд ба халқу миллат. Саломату сарбаланд бошед. Хуб, як дақиқа, бародарои азизи, Тоҷикистон аст, аз канали Тоҷикистон. Як дақиқа, ман баротон нишон метавонам, Тоҷикистон чӣ нишон дода истодааст. Аз каналҳои Тоҷикистон дар айни ҳол чӣ нишон дода истодааст? Хуб. Хуб, ман овозша хомӯш карда будам. На, на, аммо чиша нишон додам. Дар телевизиони Тоҷикистон ду одам шиштагӣ баҳси чун таърих кардестанд, чим кадом давра гап задестанд, намедонам. Ина иҷа тари буд, иҷаи тари буд, иҷаи тари буд. Бибинед, ки ҳамватанои азиз, дар ватан мусибат. Як дигар каналоша як гуфтам, нишонте дигар каналора. Дигар каналора я листовать кард, биромад. Як ҷо картошка нишон додестанд, як ҷо гил гилкорӣ нишон додестанд, як ҷо да занакора нишон додестанд, шиштагӣ гап задестанд. Имрӯз охир наме боша аз инсоне ки аз Тоҷикистон, бовар кунед, наме аз дохили Тоҷикистон моле дигар қабул намекунем. Бародарора, тоқат кунем, каме нест. Ҳамун инсоне ки аз Тоҷикистон бироява, бигем ки нишон битай, нами экран дар хел монава, нишон битай, дар Тоҷикистон чӣ шида истодааст. Хай, мо айҷа баҳарҳол то қадри имкон дидем, то қадри имкон дидем, лекин мо овозша намондам, шумо овоза хомӯш кардам. Танҳо ҳам акса дута инсон шиштагӣ баҳси таърих дорад. Мусибат дар сари миллат аст. Раҳмонов ва телевизионош баҳси таърих, баҳси намедонам, ду духтара, се духтара нишон метан дар иҷа. Ана, хуб, ҳамватанои азиз, инҷа як рости як одам хела ҳаминҷа даст як фикр назарша мефаҳмем, баъд мебинем, ку дайше аз Тоҷикистон бинависам, бибироянд, мо қабул мекунем, аз дохил барои мо навор нишон медиҳанд. Чоплюс, чоплюсо, кани, салом алейкум. Салом. Умедворам, ки хубу сиҳат, саломат бошӣ. И аниқ ай Тоҷикистон, а интернетш нест. Бародар, интернетат нест, интернетта рост карда биро. Ҳамватанои азиз, мо имрӯз суҳбат кардем аз дарди дохили ватан, ки аз дохил, яъне пайваст шидан, ки аз байни ду тарафе ки тирпаронӣ доранд, дар байн ҳамроҳи фарзанд ва ҳамроҳи кӯдакош дар уҷа мондагӣ аст. Раҳмонов а телевизораш картошкаву пиёзу нарх арзон шиду, нар фалон ҷо мо мардума фан карда шидагӣ аст. Дар Бишкек, дар Ош бошад, дар дигар минтақаҳо занои қирғиз, модарои қирғиз имрӯз баромада дар майдон сина сипар карда аз правительстваш талаб дорад, ки фиро, фиро, иҷа биро, ба гуфтагӣ муҳлатат, сухани додагӣ ҳал карда натонӣ, дафт мешавай вазифа, гуфта талаб доранд майдон биромада. Мо заномона куҷо гап занем, дар ҳолате ки дар ин мард шарри нар мега ришанами қамемонаву гуфти ҳаму гапо ами сар кина, аузубиллаллаҳу акбар гуфта як хелеш сар мекуна, куҷо раса, ки дигар мо ака заномона бо гап занем? Куҷо дану мардҳо, куҷо дан? Чаро дифоъ аз ватан, дифоъ аз сарзамин барои кардан, чаро дар сари ҳамин хел шармардо як наркоман генерал шид? Чаро дар сари ин қадар шармардо як колхозчи президентшон шид? Ҳамаша кушт, қатл кард, нобуд кард, зиндон кард ва бигӯем, ки мардум қарсак зада омадан гирифт. Чаро як наркоман се вазифа дар Тоҷикистон мегирад: президенти федератсияи футбол, раиси шаҳри Душанбе, яъне раиси пойтахт, ва бигӯем, ки раиси парлумон, палатаи болои раиси парлумон мешавад, Маҷлиси намояндагони Маҷлиси миллии Тоҷикистон? Як наркоман, як фарзанди Раҳмонов ба се вазифа дар дохили ватан картеж қатӣ мегардад. Дигар шерои нар мега, тақдира Худованд ҳами тақдир ҳами такадагӣ будааст. Худованд ба як наркоман ӯ қадар медодааст, як инсони намозхону ба тақву ба имон, як шери наре буз балара ҳичи намедодааст. Куҷо даст спортсментҳои мо? Бовар кунед, як хел вақт ман нигоҳ мекунам, ростӣ зиқ мешавам, ман зиқ мешавам, ки дар зал, дар як аренае ки меброен, мезанен айноми тоҷик, сурати як наркомани таҷовузкори, як ватанфурӯша сураттона мемонед. Баъзет мегӯем, ман победа ман дар пешвом бахшидагием, баъзет мегӯем, ба ташаббуси пешво ман дар ин ринг омадам, биридам. Бовар кунед, ман зиқ мешавам, вақте инам хел ҷавонора мебинам. Ғайрат куҷо, номус куҷо? Ва хадиу дар бигем, ки яъне рафтораш куҷо аст? Бовар кунед, хеле ман зиқ мешавам. То он ки, ҳамватанои азиз, мо шумо номуса бедор накунем, то мо шумо номуса бедор накунем, то мо шумо инам хеле подхалимира бас накунем, ку йигит нашем, агар мо на дар хидмон имрӯз чизе ё ки оянда барои фарзандонмон чизе дода наметонем, мо подхалим мешем, мерем я ҳаёт, я ҳаёт нами лаганбардор, подхалим ва коме ки моро қатл мекунад, зулм мекунад, мо ӯро дӯстш медорем, барои мо асосгузор, пешво, ҳамаи чи мо шида гаштан мегирад. Тамоми мусибати Тоҷикистон, мушкилии мардуми тоҷик дар сари як чиз аст, дар сари худи нами авлоди Раҳмонов аст, ки як ҳукумата, як ҷумҳурира, як ватана ба як авлоди худ табдил дод. Яъне ки ҳар кас ки авлоди ӯ аст, ӯ мансаб мегира, ӯ ҷарима намешавад дар ягон ҷо, ӯра гаима намекуна. Набераҳош ва дигар авлодои Раҳмонов дар Инстаграм бидроен, дар дохили Тоҷикистон ба кадом скорость во ҳай мекунанд, мегарданд. Як духтарак агар дар пойтахт як бор агар скорость 120, 130 километр ҳай карданда, дар ВКД баровардан, нишон додан, рӯи аксаш пайдо кардан, ёфтан, овардан, ҷалима карданд. Авлоди Раҳмонова бидроен, бибинен, айрӯи чанд дар Инстаграм намуд як набераи бизнесмени миллиардер дораку, авлодоши гирд вана сомонаш, бибинен, мошина айрӯи чанд ҳай мекунанд дар дохили Душанбе, бо худошон съёмка мекунанд, 140, 160, 180 ҳай мекунанд, дар дохил съёмка ш мекунанд. Не ки ӯра то имрӯза як аз ҷарима карда наметавонад, як аз дух карда наметавонад. Тамоми фарзандои тоҷик зиндон шид, ҳар як инсоне ки дан шавӣ кард. Фарзанди Раҳмонов Сомон ай вилояти Суғд мошин дуздӣ, мошина дуздид, ба Душанбера бурд ва ҳеҷ ка ӯра нақапид, ҳеҷ ка ӯро суд накард ва ҳеҷ ка ӯра чӣ коре накард. Дар дохили пойтахт наберои Раҳмонов, фарзандои Раҳмонов пистолетпаронӣ мекунанд дар осмону, дискотекаҳо даромада мардума мезананд, ғам метанд, кайф мекунанд, дилхо духтаршона мебаранд, таҷовуз мекунанд. То имрӯза гӯем, як авлоди Раҳмонов суд нашид, барое ки суд барои авлоди Раҳмонов дахолат карда наметавонад. Ин буд хомӯшии ма ва ту, то инами рӯз хомӯш будани ма ва ту буд, ки, ҳамватани азиз, мо то инамиҷа омадем, чӣ кор кардем, расидем. Имрӯз инами ҳолате ки ҷанги ҷанҷол шида истодааст, тирпаронӣ, чӣ қадар инсонҳо кушта шиданд, чӣ қадар инсонҳо қатл шиданд, чӣ қадар инсонҳо захмӣ шиданд, чӣ қадар инсонҳо зери стресс монданд ва гӯем ки инам боша ба ташаббуси Раҳмонов, ба бесаводӣ ва авлодбозии Раҳмонов буд, ки имрӯз то инамиҷа омадем, расидем мо шумо. Пас танҳо бояд мо шумо як авлоди Раҳмонова, яъне ки як Раҳмонова бояд нобуд созем, хоҳем ки оянда Тоҷикистон обод бошад. Ҳамватанои азизам, шумо танҳо аз шумо мерафтагӣ чиз барои хос ояндаи фарзандат, мо ку ҳамин қадар худа дар майдон қурбон кардем, аз шумо мерафтагӣ чиз дар нами канал подписаться кардан, лайк мондан ва ҳамин навора ба дигар инсонҳо расондан. Инамиҷа Авангардам омад, ҳамин даф гап зад, гап зад, гап назад, блок ш мемонам майра. Хуб, Авангард, ба пеш. Салом алейкум, ака Астанаев. Ва алейкум салом, умедворам, хуб бошед. Шукр, раҳмат, сӯзи, ака, хубӣ? Хуб, фикри назари ту, мисол гирем, авангарди ва авангард ва авангардиёту ва бигӯем ки як гурӯҳ раққосаҳоту репероту, ки мегӯянд зидди мо реп суруд мехондаги инсонҳо, куҷо даен дар ҳолате ки инами мусибат сари миллат омад, шаҳрвандои оддии на минтақа яроқ гирифта рафта, дар бари солдатҳои мо рост шида рафта, минтақаро халос карда, дохили часть ои во дуромада, яъне ки территорияи худшонро освободить кардан, гирифтан, куҷо даен шумо? Ҳамроҳи солдатҳои мо нестен, дар бари солдатҳои мо. Оха, армиҳо ҳастанд ку, якмаш, ака. 10%, гӯш ку, ака, пешвои муаззами миллат мо 10% армияша роҳӣ кардагия. Я бо шумо ҳаму бирои тамошо кунем, бинем. Шумо барои рақсен фақат. Морам дар он ҷо иштирок кардастем, қатори ҳамун мардум. Гӯш ку, моам қатори, гӯш ку, морам қатори мардум, қатори инем солдатбачаҳо то қадри имкон хизматмона кардастем, ай марз нигоҳ муҳофизат кардастем. Гӯш ку, ака, ози дани время худат ай ким кадом давлат омада, гӯш ку, сан партофтестӣ. Ҳозир ман донам, ки ман Тоҷикистон бираму қанчиқи ҳукумати Раҳмонов, ки зуруш ба қирғиз ки намераса, фақат ба учаи ма ба ман мераса. Ози ман бидонам, ки агар унаму ҳолат намешава ку зиндон бидани ма, ҳозир ма инами ҳозир инами ҳозир ма пули ма ҳама вақт пули билети ма ку таб тайёра, инами ҳозир билет ма мегирам. Отказ ма менависам, бугем ки мепарам, мерам, формара мепӯшум, дар ҳам лави сарҳад мебарам, рост местам ва ҳукумати қирғиз заставить мекунем, ки пеши ма биёян айҷа ҳукуматша. Марза течение ҳами як моҳ, 30 рӯза байнишда марз бояд точка монда шавад. Халқ аз ҳарди тараф ҷамъ мекунам, течение 30 рӯз марза бадагин ҳамо чанд километри номуайяна муайян карда, точка зада, 50% ай тараф, 50% ай тараф, нейтральная зона монда ку, зонаи нейтральный и тарафша ман мезанам сеткама, ӯ тарафша қирғиз мезана сеткаша. Дар байн намедонам 10 метр, 20 метр ё ки 30 метр нейтральный зона монда. Бародар, 30 рӯзда ман ҳаллиш мекунам ин кора, агар дар ма бизана ози ҳамин масъала. Мефаҳмӣ, Амира? Генерал Рустам дар аст. Охай, ба фармони раиси шаҳр Рустами муҳтарам, Рустами Эмомалӣ. Дар куҷо аст ҳози, дар айни ҳол генерал Рустам дар куҷо? Ҳамун армияра рӯй кардеса, ба фармон додагиай Шерали Мирзора, фармон додагиай Шерали Мирзора, фармон додагиай 10 фоизи ҳами армияша рӯй кардагиай мардуми. Худаш дар куҷо? Худашам дар ҷо иштирок кардеса. Боше, набине, наби ма чи. Шумо як тоифа гуфти гапо дар ким кадом давлат кур боше, набине, айб чи? Чанд қадар солдат мурд ози дар айни ҳол? Чанд шаҳрванди Тоҷикистон мурд дар ҳамин ҳол? Охай, амо ягон кас намурда, ами хуб шида бошам, инвалид шидагиян ё ки ягон ҷош захмӣ шидагиян. Як дақиқа, дан тапуш аз Очиқалачаи бародар омад. Салом алейкум, бародар аз Очиқалача. Салом алейкум як бор дигар, ака. Ирани авангардӣ омадагӣ аст, мега ки пешво армияра роҳӣ кардагӣ, ба ташаббуси пешво Очиқалача ҳал шидистай, мега. Чӣ мегӯӣ худат? Халқ баромада, видео ватсапатон бинед, ман видео роҳӣ кардам. Мана чӣ хел ду чанд се сӯзондагӣ омоя, ҷамъаша, хонаша сӯзондагӣ ома, гирифт байрақи Тоҷикистона буда, се ҷошма задам, се ҷои қирғиза гирифта аз они мо. Иш авангард, и шаҳрванди оддӣ аст, и ягон грамм ҳарбӣ нест, и як шаҳрванди оддии тоҷикистоне, ки дар анами минтақа зиндагӣ мекунад. Шумо авангардиҳо фақат дар пеши Раҳмонов кун меҷунбонед, қатъи Раҳмонов рақс мекунед. Ин инсон аз ҳамон минтақа аст, ин ҳами одам. Гӯш кунара, гӯш кунара, ту ҳеҷ вақт авангардиёра дар ҳеҷ ҷа минават накун. Шояд ки ин ама шахсан худам боварӣ дорам, бачаҳои мо, лично бачаҳои мо авангардо қатори ҳамун армияе, ки ба фармони пешвои муаззами миллат мошидаги армия роҳӣ кардагия, авангардорам дар ҳамун ҷо қатори армиё мақсад муҳофизат кардесия. Гӯш кун, гӯш кун маро, гӯш кун. Рӯи рост дар пеши мардум хита ширин накаста, не, гапа ҳақиқиша гап зан. Авангард, биё, ман ҳақ гап занам, майлаш, Авангард. Гап за, гап за, бародар. Даравда ҳамин гуфти гапо. Авангард барои чӣ ташкил кардагӣ? Авангард барои халқи Тоҷикистон. Шо ҳамин инсониятанда ду забон ҳаст: забони одамӣ, ҳисоб ки забони илми ақлӣ, ки ма гап мезанем, забони ҳайвонӣ. Вақте ки забони одамиро гап назад, ба забони ҳайвонӣ зада мефаҳмонам. Шо анами забони ҳайвонӣ ки ташкил додагӣ. Вақте ки халқ мехезанд аз они Тоҷикистон, шуморо мегӯянд ки рав ва я ҷанг ҷамъ кара биё. Шумо рафта фақат халқи тоҷика мезанед. Шумо барои ҳамин кардагӣ. Шумо биё, фикр, ақл кунед. Шумо, ман ҳамин гапотона гӯш мекунам, шумо бутун умуман дониш надоретон. Шумо ба назарам, аз фикри ман, ҳамин фақат гавдадор ҳастетон, тамом. Фақат барои халқи тоҷик. Гӯш кун мара, бо мегум, чизеро намедонӣ, пеши гап назанӣ. Авангард, тра гуфтесам, вақти гӯшкумара, гӯшкумара рафтага, ту мардаки авангард чӣ маънӣ дорад? Шумо бадбахто, инами аз ягона шуморо ташкил кардаген, зарар ба миллат, ба халқу ба ҳами чиё. Шумо як ҳашароти зараррасоне бо гӯшкумара. Гӯш кун, раиси. Ту гап задӣ, мо гӯш кардем, мо гап задем. Алло, гӯшкумара, гӯшкумара. Бародар Исфара, бародар Исфара. Ӯ қақита гарони мегирӣ, биё ай ман дифоъ кун. Авангардо то қадри имкон кадестия. Авангард, шумо авангард нестед. Шумо кумлесое. Шумо фақат лесаче. Ҳозир вақти авангард авангард. Бародар Исфара, як дақиқа, авангард, авангард, як дақиқа, авангард, як дақиқа. Чанд сум ойлик мегиред? Авангард, чанд сум ойлик мегиред? Ҳамин то қадри имкон. Алло. Ойликотон чандия, авангард? Чанд суми ойлик мегиред? Ойликомон иштияга, ойликомон 100%, тамоми шароита барои мо мо ҷавонои авангард. Ту чӣ кор дорӣ ойлики мадама чанд сум мегирӣ, намегирӣ? Ойликат мераса? Чанд суми ойлик мегирӣ? Мераса? 100% мераса. Аз сару гӯшу мераса. 100% мераса, мегӯ. Чанд сум ойлик мегирӣ? Ай авангард будагӣ чанд сум ойлик мегирӣ? 3,5 то 4 ҳазора мегирам ба. Яъне аз авангард будагӣ чо аз кадом вазорат барои шумо, як инсоное ки просто инами гуфти ҳукумат, як патриоти ватанен, чӣ шумо дар ойлика ай кадом ҳисоб ҷидо мекунад, ай кадом буҷа ҷидо мешава ойлик ба шумо? Хай, худат нағз медони, ака, ки ҳастан. Буҷа ҷидо мешавад аз шумо? Ки ойлик мета? Бибинед, ин ҳамватанои азиз, ҳукумат иддао дорад, ки авангард як гурӯҳ ҷавоное ки студенту мактабхона, ино просто ватана дӯст медоранд, дар ҳар ҷо ҳам хеле тазоҳуротҳо буд, чиёда мераванд, хичон пеш хичон ширкат мекунад. Дар ин ҳукумат ягон кор надора, аммо тасдиқ карда авангард худаш, ки то 3,5-4 ҳазор сомона як авангардиро ҳукумат ойлик мета барои ин корро анҷом додан. Маош мегиранд ино, маош, официально ё регистрация шидагӣ нестанд, аммо 3,5 то 4 ҳазор сомон маош мегира як муаллиме. Муаллимҳо ай сар то бегара 30 талабара мегирен, мехононен, 700 сум ойлик мегирен. Ин ё дута рақс мекунанд, мебироянд дар зал, дар дигар ҷоҳо 4 ҳазор сомон ойлик. Гӯш кун, Астанаев, дар иҷа ту сразу муаллимҳоро қуш накун. Муаллимҳорам ҳастанд, шахсан муаллимҳои ҷое ки ман медонам. Гӯш кун, ай ҳамин 1,5 ҳазор сар кардагӣ то 4,5-5 ҳазора мегирам. Ту иминои моро дар назар наё. Аммо авангард ай 3,5 ҳазор то 4 ҳазор, то чор зиёд мегира. Шумо регистрация нестем, ки шуморо ойлик мета? Ай кадом буҷа ойлик ҷидо мешава ба шумо? Уш проблемаи ту намешава. Мо ай кадом буҷа, гӯш кун, ай кадом буҷа, гӯш кун, Астанаи, иш проблемаи ту намешава. Мо ҷавонони авангард любой тазоҳуроте ки мақсад дар дохили Тоҷикистон ё ки чӣ мешава ку, мо қатори инами мақсад, чӣ хел бифаҳмонем шуморо, қатори ҳамин сарбозомо мерем. Ойлик додестай? Ин ҳамон иш на. Ҷидо кадестай, тада 4 ҳазор сомон ойлик мета? Хай. Кӣ ҷидо кадеста ира? Ай пули мардум дата ойлик мета? Ки ойлик додеста ира? Иш проблема шумо намеша, мо ки ойлик кадом ҳисоб ҷидо кадеста? Иш проблема шумо намеша, ки мо кадом сабаб ойлик мегирем, намегирем. Ту милиса набошӣ. Гӯш кун, ту милиса нести, ки мара бихези. Ай ҳисоби ма, налоги ма, пул ай буҷаи давлати ма дата пул ҷудо шава, ки дар ҳолати официально ягон ҷо пул намекунӣ. Гӯш кун, Астанаев, иш гуфти гапҳо да ту хали шарт неста, ки ҳамара ман бихезем доказать бикунам, ки мо чанд ойлик мегирем, намегирем. Гӯш кун, гӯш кун, ту якумаш ягон милиса нест, ягон коргари мақсад чи нести, ки ман да ту ҳисобот бутам ҳамин чизе ки. Э, инсон, ман налогоплательщик, ман бояд бидонам налоги ман куҷо шидеста. Шахсан ман намегӯм, ки ман ай кадом. Мактабои миёна, гӯш кун, гӯш кун. Бифармоед, Исфара қатиш гап зад. Гӯш кун, ин муаллими дар донишгоҳ, агар бигӯем ассистенти кафедрай, ӯ 1300 ойлик зиёд намегирад. Агар дотсентай, номзади илмай, ӯ ай 2000 ойлик мегирад. А 1,5 ҳазор боло ойлик мегирад, то 5 ҳазор мегирад, то 1300, 800, 900 гашт. Асри 21. Ҳеҷ вақт ягон муаллима дар як дақиқа, масъалаи мо марз аст. Марз дар болои марзи Авангард мегӯяд, ки мо рафта марза дифоъ карда истодем. Кардесем, охи дифоъ кардесем. Ранги ту айдурӣ гуфти гапо, ранги сагои овчарка наҷакидесем ку. Бихе, биё би ба чашмо. Ё Авангард, кани ту, Авангард, кани ту, мана ман дохили ҷанганда, кани ту. Фаҳмиди, ака? Гӯш ка, Авангард, нигоҳ, то ҳамин вақта та ҳатто ки гуфтам, ки ай налоги ма хурдеси, ма тра нагуфтам, ки ту саг ҳастӣ, ки ай налоги ма да ту саг бори авқотат додистан. Яъне ту мара саг гуфтести, биромада ҷакидести, гуфтести. Ма то ҳамин вақт Хай, ту садқат шавам, Астанаев, як гапҳое мезанӣ. Ту ай кадом сабаб маош мегирӣ? Ту чӣ кор мекунӣ? Итарӣ мекунӣ, итарӣ мекунӣ. Авангард, гӯш кун, то ҳамин вақт, мисол гирем, ман медонам, ки душмантарини ҳамин миллат шумо ҳастед, байни ҳамин рақс бозӣ ба пешвопараститон. Лекин ман ҳолиам тура саг нагуфтам, таъхир накардам, ҳақорат накардам ва чизе нагуфтам. Қатита одам гап зестам. Ҳамин хела. Хоб, акай Асанаев, мо душмани миллат нестем. Мо душмани миллат нестем. Ку доказать ки, ку доказать ки мо кай душмани хоини миллат? Ку доказать ки, охи мо ягон хи душмани миллат нестем. Садқат чам, Асанаев, бар пеши худ дарч нагӯ. Авангардиё, мо ҷавонони авангарда дар назди мардум шумрӯ накунем. Ҳаракат кардестем, ки чӣ, ки душмани миллат? Ку доказать ку, охи доказать ку. Душманпарваре, рӯзи дроз ҳамин мегарден, бовар ку, таблиғи як душмане, ки хоини ватана карда мегарден. Шумо душманпарварен. Барои 4000 сомоне, ки шумо официально кор намекунед дар ягон ҷой, буҷаи мо, ай буҷаи халқ як пенсионер 300 сом ойлик мегирад ва тура барои таблиғат, барои таблиғи як ватанфурӯш, барои ӯ ба тура бигӯем, ки метиҳан 4000 сомон. Мефаҳми, як пенсионер 400, 500 сом ойлигира мегирад, пенсия намегирад, 70 соли таҷрибаи корӣ дорад, 30 сол, 40 соли таҷрибаи, бигӯем, стажи корӣ дорад, 400, 500 сом ойлик мегирад. Муаллим кор кардагӣ аст, намедонам, ё ки тракторист кор кардагӣ аст, ё колхоз, Астанаев, пенсия мегирад, аммо барои таблиғи ту 4000 сом метаҳад, ки официально нест дар ягон ҷо. Мефаҳми, ҳами тоҷикира? Ин ҳамиҷа қатъи гап мезадагӣ одамо хеле зиёд. Хай, гӯш ка, Астанаев, охи ту садқат шавам, як хеле гап мезанӣ, ки ман ҳами гапҳои тура местам, фикр мекунам, хулоса карданим дар ҳами гапҳои ту, ки о на самом деле ин ҳами акам. Гӯш кун. Навбатакӣ гап зане, ки Авангард, Авангард. Охай, Астанаев, мемонӣ, хай, ман қатъи худат гап занам. Дар равда ҳами мардума дар иҷа пуш мекунӣ. Ман гапа тохиша қатъи гап занам, ба мардум қатъиан гап мезанам. Бубин, ҳар як шари нар омадагие, ки намиҷа, бовар ку, гуфти ҳамун гапо ана табобат соз мешавад. Инами акам қатъи гап за, инами муҳоҷир номери як, қатъи Авангард. Авангард, мана гӯш карда соди ту. Гап задаги гӯши дору. Чӣ? Мо бинем, ту кистӣ. Ту мард бошӣ, буро. Гӯш ку, мара шарт нест, ки ман бихезам, чеҳра марату нишон бидам. Ту худат ки ма чеҳра? Бузи ту куртаи изор пӯш, буро тансават кун. Бес, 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 таъхир накунед дигар, як дақиқа овозтона мегирам. Аз Ворух, ака, илтимос, ҳамара кушед штон. Хоб, бифармо, аз Ворух. Салому алайкум, ака. Ва алайкум ассалом, бародари азиз. Худи шумо аз дохили Ворух бо мо ҳастед дар айни ҳол? Бале, акаҷон. Акаҷон, ҳозир мо дар ин вазъият бояд дар ин система наистем, ака. Ҳамаро задестан, ҳамаро киштестан. Чанд қадар қатл шидааст, чанд қадар ранӣ шидааст, бародар? Ака, ман точно намедонам, хелеро киштиян, ака. Ака, чӣ аҳвола ин? Дар интернет мебуроем, ихе ухе гап мезанем, замини моро Замини моро ки дифоъ мекунад ака? Бародари азиз, чанд қадар потери ҳаст аз тарафи Тоҷикистон? Ина намедонам точно ака. 1000 та мегӣ, 500 та мегӣ, 100 та мегӣ. Не, ани як як Ҳамина шермардо. Приблизительно чанд қа потери ҳаст аз Тоҷикистон? Алло. Мегӯм, приблизительно чанд қа потери Тоҷикистон дорад? Мурда ҳаст аз Тоҷикистон? Ягон хе мурда неста. Алло. Дурӯға ҳарчи гуфтаистиян, ҳами сини шумо да войма кардестиян. Ман ҳами Радиои Озодӣ да дидам, се-чор нафар маиб шидагӣ ҳастанд, нест, ҳами захмӣ шидагиам бурдан, лечения шон кардан, ина соз шида гаштаистиян. Ӯ бародар гӯем ки овозаш наёмад. Хоб, якам қатъи гап за, Авангарди бародар, овоз такшо. Авангард. Э, бес. Мои мурди ҳамин ҳози ҷанга ман мурди дута солдата дар ту роҳӣ кунам. Чия? Мехоҳӣ ҳамина? Чия, нафаҳмидам. Ту мехоҳӣ ки ҳози ман дар ту видео роҳӣ кунам мурди ду солдат? А ту дар онҷо шишти усул карда сози, кадомаш доира засоз, ту усул дорӣ дар онҷо. Ман ягон хе усул надорам, ман ҳақиқата гап задистам. Чизе ки ягон ҳақиқат не, ҳамин ту беш намедураи да ҳамин ҷи, ҳамин хе конфликт, ҳаму буз нашав, брат. Ҳамин шудӣ, мард шав. Мард бош як. Мо мардаке, мо мардаке, ҷон моро дар хатар бурда, қатори солдат бачаҳо муҳофизат кардестем, ранги ту даҳанат кардагӣ пасда нагаштестем. Ой. Ягон кора даст ту намебиёд, ту худта нишон де, гӯ ки ман мана ҳамин ҷиба, ман он ҷиба, ту суратата нишон де, ту мард ҳастӣ. Мо мардакем, ака, мардакем. Шаҳр нестем, ту бори одамо чеҳрамона нишон бидем. Ту худат кӣ ки ман чеҳрама да ту нишон бидам? А ту кӣ бири мешини дадададад мекунӣ ту? Мо коркунои ҳукумат баъд. Ягон ҳукумат, ҳукумат фақат ҳами ҳукумат аст. Буро курта изор пӯш, пеш қирғиз рав, усул кун, тамом. Бо мегӯм, эй, гӯш ки мара. Алло, овози ман мерава? Овози ман мерава? Конечно, мебиёд. Гӯш ки мара, и хали гапта дар пеши ман гап назан. Ман ба тура ягон хе чӣ нестам. Гуфти гапо. Ба чӣ бо мегӯӣ? Ба чӣ бо ту савол метӣ ки ҳеч ки намурдааст, ҳама зинда гашт? Ту мефора ки ман ҳозир прямой дар диги телефон занг занам, а унҷо гере ту гӯш кунӣ. Ку доказать ки, факт далел дорӣ? Рое ки ман бинам. Чӣ дорам ман? Дорам. Рое ки ман бинам, ба ман мегӯм, он аз самом деле ту рост мегӣ. Не ки ай пеши худ ҳарчи гап назан ки баъд. Доча, мой телефон принеси. Другой. Инсоне чӣ ба зад худ период медурои адруни бозӣ мегарди, обратно худ занди худ мезанӣ ту. Ман ягон хе занди худ назарам. Мо ҳамавақт, мо ҷавонони Авангард ҳамавақт бо пайрави Пешвои Муаззами миллат ҳастем ва мемонем, дар кор боша ҷонмона метем. Баъд мо тайёрем, мо тайёрем. Даже ман шахсан ман парвои ҷони умри худма надорам. Барои Пешвои Муаззами миллат мо шида ҷонмона дар хатар морда, ай марз муҳофизат кардестем. А ту бошӣ, мада чӣ чӣ нақл кардестӣ? Ман мегӯм ки ту настоящий бузи, брат. Тамом, дига ягон савол нест ту ба. Ту бошид, ама Дэвид, афсонаи Дэвид хулиган нақл кардестӣ. Худ мери, занди худ мегарди. Чӣ хела одами ту? Шумое буз, шумое. Ҳамин шумо як гуфти гапо. Агар се-чор таи дигар ранги шумо, ранги инами аз танаи се-чор таи дигар ту бори одам бошӣ ку, ай ба ҷои Тоҷикистон обод шава, якбора шумо Тоҷикистона дар як ҳолате меоре ки якбора қашоқзада полный ба кун мезанад. Агар се-чор таи дигар ранги ту аз танаев бошад, Тоҷикистон полный ба кун мезанад. Не, моҳо набошем, агар шумо било қирғиз медурор, ҳамета изнасиловать ка бурома монда рафт. Ҳай монқти истода сози, ҳамин мардак, ҳамин мардак. Ай дасти ту чӣ мебиёяд, чӣ кор карда метавонӣ? Ай дасти ту чӣ мебиёяд, чӣ кор карда метавонӣ? Иқа зубону дуруст гап задистӣ? Гуфти гапо чӣ бошӣ? Аслан беги гумш кира, беги гумш ки қатъи хали одамо чӣ баҳс кини, чӣ накунӣ. Хича ким ки мегирад, чим чӣ мегирад, как будто мо как будто мо аё метарсем. Мо гуфти гапо. Ту баробари 700-800 кас шудоси, як ту гапи ҳам ту другой место. Роз як дақиқа. Ҳамо Эмомалӣ танзим кардаги аст, киртаи атлас, юбкаи атлас, рамолчаи атлас, ҳамо танзими Эмомалӣ истифода бар, бародар. Ай танзими ҳамата бисёр фоида дорад ҳам танзими Эмомалӣ. Либосҳои фасон чӣ кардаги. Айн ҳаминҷа як кас дига нишон додест, тай чилик. Як дақиқа бародарро қабул кунем. Салому алайкум, бародар муҳоҷир. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Астанаев, чӣ хели, бародар, сӯзи хубӣ? Бифармо, ҳами Авангарда чизе гуфтанӣ дошта бошед. Авангарда гапҳои бисёр дору. Як рӯз дуромадам. Тухми Авангард буромада, эсм Авангард тухма дидед? Тухми Авангард. Авангард ба пеш. Авангард, сӯзи хубӣ, бародар? Арзон шава, Авангард тухм кунем. Авангард қатима гап дорам, гапума гап занам. Авангард, чӣ хели, бародар? Буд кадаги тухма када омад иҷа, оли бошам тухма буронам, бад не. Бекун, Авангард қати гап занем ку. Авангарда ки ҷоя? Овозо мерава, Астанаев? Авангард, хуби? Алло, гап за, гӯши дорум. Авангард намефаҳмам. Гап за, гап за, гӯши дорум. Э, ту гап наза, ту гап наза, ми ту гап мезанӣ, ба худо қасам, гумш ками хали одамое ки мақсад ба хубӣ гапа намефаҳмад, гумш. Беям, Авангард қати гап занем, бачами Авангара гапҳои хуб дорем. Муҳоҷир, бифармо, гап зан, муҳоҷир, Авангард қати гап. Авангард коргари ҳукуматӣ? Ҳеҷ дар ту проблема нест, ки ман коргари ҳукумат ҳастам, нестам. Ман савол додесам, бародар. Ман қатъи ту бародар, бародар гуфта гап задесам. Ман спори надорам ку иҷа, бародар матра, ман бародарам. Астанаев фапирс мегата. Ҳамин гурӯҳи 24 аксарияташ медонанд, ки Авангард киян, чиян, чӣ кор мекунанд. Та ман напурс, шарт нест, доказать кунам. Ман ҳам медонам, ки ҳамия раққосан, як гурӯҳи раққос мегарданд пушти Эмомалӣ. Ҳар гапи Эмомалӣ такрор гап зана, баъд коғазда қа менависанд, мегиранд. Ҷаноби олӣ гуфтаҳош қайд кард, дар инҷа гуфт, ки ҷаноби олӣ гуфт, ки гуфта, бо як гурӯҳ рақс карда мегардем. Ман қа медонам тон, дигар рашмо ягон маълумот надорам. Ҳами гапҳоро ҳами Авангар худаш гуфт, ки ман раққосаем, дар пеши ҷаноби олӣ рақс карагиям. Ҳами гапа гуфтӣ, раққоса? Гуфтам, баъд гуфтам, гуфтам, чизи гуфтагӣ ман ба кала мегирам. Ман хали чӣ нестам, ки сразу рушник бикашам худма. Молодец. Медонӣ, медонӣ, мардак, мардак, мардак дар ҳаёт. Гӯш кун. Гӯш кун, мо мардаке, мо мардак бошӣ. Гӯш кун, Авангар, ман қатъи хушрӯ гап задесам. Асана ви сурата кирой ка. Кие Авангаре? Сурати та ё омада ҳаминҷа, ман якҷо медонам. Авангар, Авангар, ман дар ду савол дорам, Авангар. Савол дорам. Гӯш кун, гӯш кун, Астана, дар кор неста. Бомо хай мо ҳами Астана қатъи ҳами гап занем, хел Астана қатъи ҳами гап занем. Аузу билла. Хуб, гап, бародар. Авангара бироварем, авай даду гапҳои хуб доштум. Астанаев, авайра қабул кун. Суратша нишон додан, қарш кард, аламш кард. Авай даду гапҳои хуб доштам, ду бор. Мегум қатъи суҳбат кунем, мегирезонем шуда. Гап задан давай. Намедонам, намиҷаму маҳсули чи сурат шамонд, амиҷа ростӣ изо кашид, чӣ коре кард? Ҳамай даду гапҳои хуб доштем, гирезондем шуда. Ина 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 аҳвол, ина инами аҳвол, инами инами аст. Аслан ё ягон масъул нестан ягон ҷода. 4000 сомонӣ тасдиқ кард, ки ойлик мегиранд. 4000 сомонӣ, яъне 400 долларӣ дар Тоҷикистон ино маош мегиранд. Барои инами корош гарданд. Баъд дар дигаш бепул аст. Ина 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 ҳамаш раққосанд. Инами ҳамаш мебуранд дар кӯчаҳо, рақс мекунанд, бозӣ мекунанд. Берун аз ҳамин рақс ягон чиз надоранд. Як гурӯҳи раққосанд, короче. Халос, аз ин дигар. Ансамбла гирезондида, ансамбла гирезонди. Асанаев намондиан гапҳо. Ансамбли Авангард дида мешавад. Гурӯҳи рақси Авангард. Ансамбли Авангард гирезондида. Гурӯҳи рақсӣ. Ду гапҳои коғазпеш дошту мегуфтум, ша хуб мешиду гирезондиша. Чӣ кор кунем охир? Бародар, дар бораи марз чӣ фикр дорӣ? Марзе ки имрӯз парон-парон шида истодааст. Дар он бора ягон фикр дорӣ, бародар? Марз, марз ба гуфтани мо чӣ мешавад? Астанаев. Ба гуфтани мо чӣ мешавад? Ҳеҷ намешавад. Чӣ мешавад, Астанаев? Хай, дар иҷа ман як чӣ бугум, дар оҷа чӣ мешид, бародар? Нафаҳмидам. И Авангарда ягон чӣ гуфтан, ягон чӣ мешид? Авангарда чӣ гуфтани? Авангард раққосаи, раққосаи охи, раққосаи сезон дора, ҳар як чиз сезон дора, давр дора. 2 рӯз пас ягон раққоса буд. Ин рақсгареса ки пулш на, иш ки пулш начаспонда сай раққосата. Чӣ бугум раққосада? Модари қирғиз, зани қирғиз сина сипар мекуна, майдон меброя, ватан гуфта дифоъ мекуна. Ва ту намедонам чим куҷора мондай, дар телефонот хта нишон наметӣ. Чен як зани қирғиз дух надошта бошӣ, бо Авангард сир мекунӣ. Чӣ бугум тра? Авангардам хубе ки ошкор рақс мекунад дар мо Тоҷикистон. Алло. Саломат бошӣ, бародари азиз. Абдулло, ассалому алайкум. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародар, ҳама тинҷ хубе? Бародар, дар ин авангард вообще гап нест дига. Субҳаналлоҳ, не студент, студенти гушна бечора ҳами я обед метиҳанд, мебинам ту бега меҷака. Бале, бародари азиз, фикру назари шумо дар бораи марз мехостем фаҳмем. Бародар, чӣ гума бори ва субҳаналлоҳ, хап шидааст, аузу биллаҳ, беномус, беғайрат хап будам шида қирғизо агар. Занои қирғиз майдон имрӯз баромада ҳастанд дар вилоятҳошон, дар шаҳру дар пойтахтошон майдон баромада, аз давлат талаб доранд, ки точка бимонӣ масъалада. Мо намехоҳем фарзандои мо кишта шаванд дар марз. Точкара бигзор гуфта, яъне ки баромада талаб доранд. Ва мо шумо шари нари тоҷик мегем, яъне ки мо дар куҷо ҳастем? Чаро мо талаб аз ҳукумат намекунем, ки ҳукумат 30 сол мешавад, дар 40 метр марз точка монда натонистести, ту чӣ ҳукумат ҳастӣ? Биро, фалон вақт муҳлат барои ту, ту наму вақт муҳлат, агар ту инами корро ҳал карда тонистӣ, тонистӣ, натонистӣ ку полный рост мо майдон мерезем, тура нобуд мекунем. Барои чӣ мо аз ҳукумат қирғиз гуфтестай, фалон муҳлат гуфтестай, сини правительство, натонистӣ, мо инамиҷа мерезем ку тура вазифа нобудат мекунем. Занои қирғиз инами гапа гуфтестай, аммо мо мардҳо дар куҷоем, ки ишиёра? Валлоҳи, бахшиш, бародар, валлоҳи тоҷик гуфтан ку мардум ганда беғайрат мардум мондагӣ. Субҳаналлоҳ, ҳозирам ку дар ҳамин вақтам рӯша парда кишидааст. Э субҳаналлоҳ, мурем ба ҳамин азоб. Э валлоҳи, э буро, э субҳаналлоҳ, чӣ қа метарсен шумо мардуме? Э то ке метарси? Э субҳаналлоҳ, дар ҳамин тарси ку Аллоҳ умри туи дароз намекуна. Э и субҳаналлоҳ, чӣ қа шумо рихене ин мардуми тоҷик? Валлоҳи, гумом ман ин бародари вайсидин тамошо кунем. Субҳаналлоҳ, қирғизо чӣ қа буромдигӣ ку дар гапзанӣ як то. Э валлоҳи, тоҷик, мардуми тоҷик чӣ қа беғайрат мондааст. Буро, мардум рута кушод дига, бас охе. То ки хутум иқад раб мешим, то ки беғайрат мешим, то ки хутум иқад? Субҳаналлоҳ, ман наметавонам гап задан, қаҳр ку ҳамин сари ҷаҳла ягон чиз гуфтан наметавонам. Ин мардум тамом. Бародар, як чира бибин: мардуми қирғиз дар ҳукуматаш ултиматум монданд дар баромадошон: фалон вақт марза точка мемонӣ, ҳал мекунӣ, накадӣ, полный рост мо меоем, марза не, тра аввал нобуд мекунем, то ки барои мо правитель дар кора, ки точкаи марза бимонад. Барои чӣ то инами қаруз ҳам қадар тоҷик кишта мешава, ҳам қадар мо ҳадди ақал условия, яъне ки ултиматум дар ҳукумат монда наметавонем, ки эй ҳукумат, инами қа вақт дорӣ, ту инами марза масъалаша дидӣ, дидӣ, надидӣ, ку барои мо омада. Ӯ рӯз омад дар Ворух Раҳмонов байрақ шинонда рафт, майдончаи байрақ лента бирида рафт. Имрӯз дар пеши майдончаи байрақ фарзанди тоҷик кишта шида истодааст. Ӯ рӯз омад, духтарои Воруха рақсонд, зала намедонам карда, духтарора ҷамъ карда, занакора ҷамъ карда, ӯ рӯз гап зад. Як як 2 ҳафта нашидааст, 2 ҳафта нашида, имрӯз бигем, ки дар ана ҳамуҷа дар пеши майдончаи байрақаш, бигем, ки фарзанди тоҷик қатл шида истодааст. Чаро мо мардум Тоҷикистон хеста ултиматум намемонем дар нами ҳукумат, ки тда 20 рӯз вақт ё ки 25 рӯз вақт, инами масъаларо ҳал мекунӣ, сеткара мезанӣ, имзора мекунӣ, на танҳо ту, балки ҳамсоя давлатҳо ширкат мекунанд, дигар президентҳо, ҳама каса имзо мемонен, марза аниқ мекунен, баъд ту кор мекунӣ. Набошад, ту кор намекунӣ дар иҷа, иди нахрен мешая иҷа гуфта. Чаро мо мардҳо ултиматум монда наметонем дар ҳукумат? Бародар, валлоҳи, мардуми худому хап кардан шита, мана хапа не, субҳаналлоҳ, даже ку ҳозирам, ҳозирам рӯша маҳкам мекунад, ҳозирам рӯша наме ғайрат намекунад кишо. Ин мардум хап, ин валлоҳи, мардум мурғ шудиги, мурғ. Пойтина ҳозир ман телевизора, ман Тоҷикистон занг задам, гуфтам телевизорамон дар як ҷо картошка нишон додестанд, дар як ҷои дига гул кучора нишон додестанд, дар як канали дигаш ду каса мондиянд, дар бораи таърихи ким кадом гузаштагон суҳбат дорад, шиштаги телевизор бибинед. Ман ҳам мардуми тоҷик, бародар, бас, бахшиш, тормоз, ман ҳам мардуми тоҷик мегӯям, ки бас, ман дар ко ҳами ҳозир именно ман ба не Абуали Сино, не Умар Хайём, як дигаш дар ман история вообще дар кор не. Ҳозир ту мардак бошӣ, ҳозир история нишон де, ки ҳозир тоҷик кист. Ман чӣ дар кортам Абуали Сино, як дига тоҷик, Сомонӣ, як дига, ман дар кор не. Ҳозир мардак бошӣ, тоҷик хе ки бини, ки тоҷик ҳозир нишон ди, ки мо мусалмонем, мо мардакем, мо даюс нестем. Хез ҳозир, субҳаналло, бас аз думи история, дар думи мурдаҳо, дар думи кадом мурдагӣ. Дар телевизионҳои, бародар, бибин, дар телевизионҳои Қирғизистон дохил шидан бародаро, бигем, ки равон карданд. Телевизионҳои Қирғизистон ҳама проблемаи марза нишон додестай, ҳама каналҳо ҷанга нишон додестай, сухтора нишон додестай. Телевизиони Тоҷикистон қати гули Душанбера нишон додеста, яде бачак духтарако қати даст ба даст рафтеста. Як бор бобин, ки як давлати дигар мусибатша нишон дода истодааст барои мардумаш. Барои ҳамо дар Ошам, дар Бишкекам, яъне пойтахтам, дар ҳамаи ҷо митинг рафта истодааст. Дар мардум хеста биромада талаб доранд. Дар Тоҷикистон як бачак дасти як духтарака қапидагӣ, хай, ду духтарак биге мешава, када рафтестан, амро съёмка кардан. Чӣ хел фаҳме мира, дар ҳолате ки ду давлат яташ мусибатша нишон додеста, ятай дигаш гулкориву рақсу тутуку ботиксо лавора интервю гирифта, ҳамҷо шиштагӣ. Ба кадом хотир, бародар, бахшиш, ба кадом хотир ҳамин ҷаноби олӣ мегӯяд русия э авангар? Валлоҳи, ку ту мардак боши, аввал рус қити биро, ҳамин рӯи кушод қити биро гап зан. Аузубилла, ба кадом хотир ту ҷаноби олӣ мегӯӣ? Ман валлоҳи, ку ҳамин ҳар боре ки, ҳар вақте ки ҳамин ҷаноби олӣ мегӯм, ку мардум, ман ҳамин дар дилам ку як кисе мегӯм, сих мезанам. Валлоҳи, кадом ҷаноби олӣ? Субҳаналлоҳ, ҷаноби олӣ, ҷаноби просто холӣ хоб да ҳамин куҷо запой, валлоҳи, намехазаде. Тамоми канали Қирғизистон, валлоҳи, дар нишонтӣ якта канали Тоҷикистон як чиз нишон наметиҳад. Хаф нафта гуфтим, бародар, аст, ки як аз дар ниҳолсинонӣ, як аз дар, субҳаналлоҳ, дар ҷӯйканӣ. Аллоҳ хор кунад шумои беномусе. Валлоҳи, буру даф шена унҷе. Ман хоҳиш мекардам, ки аз Тоҷикистон ягон бинандаи мо боша, аз Тоҷикистон ворид шаванд дар ин сайт ва телевизиона монанд, ҳозир телевизиона дар айни ҳол монанд ва нишон битанд, ки гӯем, ки чӣ гап ҳаст дар Тоҷикистон дар каналҳо. Як борам хел каналҳоро нишон битанд. Ва аз Қирғизистон ҳам бошанд, марҳамат, дохил шаванд. Мардуме ки мисол форсзабон дар Қирғизистон ҳам қарор дорад, мебинанд, дохил шаванд, нишон битанд каналҳои Қирғизистона. Шумо муқоиса кунед, бибинед, ки дар ду каналҳо, дар ду давлат чиҳо нишон дода истода. Ин аст, ки заиф будани мардҳо барои чӣ? Барои мотиватсия метиҳад, занора майдон мебурора, барои ки дар телевизор нишон мета чизе, ки шумо мега бироен, талаб кунед ай ҳаққутон. Мо мардҳо куҷо шидагием, чӣ шидагием? Инаи бародарам омад. Ассалому алайкум, бародар. Салому алайкум. И ва бародар иам Абдулло, и бародарам Абдулло, ишам Абдулло, ҳама Абдулло. Хоб, бародар Абдулло, Абдуллоҳо, бибинем. Ака, я дақиқа ва 5 минут вақт дорам, 3 минут вақт дорам. Ҳозир ман ҳамин каналҳоро дидам, ҳозир ман дидам, рост Тоҷикистон занг задам, гуфтам, каналҳои Тоҷикистона мара нишон битен, каналҳои Тоҷикистона мара нишон битен, чӣ рафтестай каналҳои Тоҷикистон? Яшда ҳаму пешпоай ҳавай баромад кардестай, як таи дигар гулкорӣ рафтестай, як таи дигар ҳаму арчашинони, ягон чӣ нестай. Мегум, чӣ гапай, Тоҷикистон чӣ ҳол доре? Мега, мо ҳичи намедонем. Мегум, дар Тоҷикистон ҷанг рафтеса, падарам қатигав мезана, падарам мара қатигӯш намекуна. Мега, шумо дурӯға, мега, шумо чи. Ман Россияро тамошо дорам, Россия ҷанга, Россия қатъи ҳамун чизо ҷанга. Бародар, ҳами одам Очиқалача, ай байни ду ҷанг, айси тоҷик, айси задестай. А бародар аз Очиқалача, инами инсон ҳатто ки телефона тонист бировард берун, овозои тиру туфанга нишон дод, шунавидем. Бародар Очиқалача, бародари азиз, чӣ ситуатсия аст дар айни ҳол дар Тоҷикистон, яъне ки дар марз? Айни ҳол Очқалача тинч шуд. Видео ман чӣ хел рой кунам? Ман ду видеои нағз дорам аз Очқалача, чӣ хел рой кунам ба шумо? Ҳамун рақаме ки шумо да ҳаст, ҳамун рақам да WhatsApp, Viber да равон кунед. Ҳозир боло Вайбератон ба равон кардам, Вайбератонанда ҳаст, ду видеои Очқалача ҳаст Вайбератонанда. Ҷанг ҳозир тарафи, ҷанг тарафи Хистеварз, Қистакӯз ба сар шуд. Яъне тарафи Қистақӯз да ҷанг сар шид? Қистақӯз ба тарафи арқа, арқа кати Қистақӯз сар шуд. Хабараш омад, ки Қистақӯз аз тарафи арқаям задостиян солдатои мо. Яъне Қистақӯз арқа. Бародарои азиз, Қистақӯз, агар кадоме надонен, Хистеварзи ҳозира, пештара Қистақӯз буд. Нейтральный дорога дорем, раҳи нейтралка дорем. Тарафи дасти як тарафи қирғиз аст ва як тарафи дигараш тоҷик. Танҳо як раҳ ин минтақара ҷидо мекунад. Каме пештар, як моҳ пештар, ҳамун лавлавои раҳ ҳамаи ҷора қирғиз кандагӣ буд, транше кандагӣ буд. Ина дар айни ҳол Пахтаобод ба сар шуд ҷанг, Пахтаобод, ин чети Очқалача. Пахтободи тарафи Очқалача ҷанг. Хуб, бародар, бифармо. Бародар, аслан вай бародари гӯем, ки рӯҳошон кушон, субҳана, рӯтон кушем, бародаро, ҳама. Не, не, бародар, не, бародар аз дохил аст дар Не, не, ман фаҳмидам. Вай не, дальше, бародаро, Исфара чин родина мать, какой родина мать? Шо, бародар, ака, Вайбератона бенед, ака, Вайбера бенед, ман видео рой кардам, зарур марз ҳозир Вайбера бенед. Ҳозир, бародари азиз, бародар, як дақиқа, маҳсули видеоҳо, бародар Парвиз Раҳимзода, Вайбер агар шумо да боша. Политика Россия. Видео равон. Исфара я чӣ? Нафаҳмисоге. Исфара бечора датиги ваъда. Як дақиқа. 10 сол зиёд шудем. Як Вайбератона бинед. Ҳозир, як дақиқа, як дақиқа, бародари азиз, ҳозир як дақиқа, агар имкон бошад, ҳозир як дақиқа ман Як бор мешавад чӣ? Бародар Парвиз Раҳимзода, вайбери худи бигем ки ҳами барномаро вайбер шамон аму ватсап вайбери номери рақаме ки дар дасти худтон аст, ай худтона ҳамонро монед, дари вайберам равон кунад, то ки мо барои мардум тавонем ки нишон бидем. Иҷа ростӣ хела наворҳо зиёд ҳастанд, аммо Ало, ало, сӯхто, сӯхто, сӯхто. Кушт я. Ина, бародарои азиз, як акс. Ман рӯй кардам, ана ман рӯй кардам шумо. Ин акс ҳаст, бале, омадагӣ аст, бародари азиз, ин акс. Ин видео ҳаст, ин видео ҳаст, танкҳое ки чӣ хел рафтост, ҳама видео ҳаст, ман видео равон кардаги шумо ба. Хоб, як дақиқа. Тамоми ахборо нишон додааст фақат. Хоб, ин гӯем ки хоб, ҳозир барои шумо мемонам, агар видео бошад дар инҷа. Ин ҷанги об рафт, об она тарафи худашон мегиранд. Армияи марди мо не, ин аз они мо не. Ин ҷанг он раста хабар надорад, рафта дигар аст. Ман ҳам Тоҷикистон баъзе ҳарбӣ дорад, ҳам дар Қирғизистон. Видеои шуморо агар ҳозир ман монам, видеои шумо баъзе ҳарбӣ ҳисобда инҷа. Ман вайбер, ман номи баромадагӣ бифиристонам, ман ин номи баромадагӣ ҳозир вайбер баромад. Ман ин номери баромадагиро скриншот кунед, метавонед дар ин номер фиристонед. Ҳозир удалить накардаистам, ман гирам ҳани сар номера. Боло ин ҳамин номер аст, бародари азиз. Дар ягон ҷо интернет гуфтагина ки баъзе ҳарби Америка бе шарт кунед. Аҳа, охирборе ки намедон. Бародар, абу кишом на? Кира? Не, ҳозир ман ябо баромада гашта медароям. Майлаш ме? Майли. Майли, худтошон дар хонаш. Эй, Исфара. Як дақиқа. Бародар Исфара, бифармо. Исфара. Алло. Бародар Исфара, бифармо. Салом алейкум. Инаи авангард овардем. Кадоми дар авангард гап дорен? Ин авангард. Ин авангард омад. Бифармоед, авангард ба. Ман гап дорам, бародар, авангард ба. Бифармоед. Гӯш кардаистам. Бародар, гӯш кунед, ман авангард аввалаш куй, авангард ман бародарам намегӯм, я ҳеч ки нест. Бародар гуфтам, дар рӯзи қиёмат ҷавоб додан наку. Барои ҳамин гӯш кунед, шумо чаро ин авангард, бародар, валлоҳи якта ҳамин якта буди Тоҷикистон дар ҳамин ҷи буд. Ҳар рӯз мо ҳамин мегуфтем ки ту авангард. Гӯш кунед, дигар ман дар рафтан, бародар. Гапи ман дар рафтан ё не? Овози ман ҳаста? Бале. Бале, рафтаист овозат, гӯш кардаистам. Якта, короче, якта авангард дар ҳамин ҷи буд, қити мо, валлоҳ, як дурӯғ гум. Қити мо мегашт, ба мо мегуфтем, ҳар рӯз мегуфтем ту авангард, ту авангард, ту авангард. Ба ҳамин гуфт ки ҳамин қасам, очаш ба қасам хӯрд, гуфт ки ҳамин очаш ба қасам хӯрд. Гуфт ки ба любой қасам мехӯрам ки ҳамин начальники, ҳамин старший авангард, старший авангард дама подчиняться мекард. Гуфт киян авангаро? Авангард гуфт ҳамаш я студентан, я студенти бечора гушна, ҳамин я обед меташа, валлоҳи хешои мо, хешои ман ҷиҳанном авангард. Ягон авлоди мо қиташон гам намезанад. Авангардам валлоҳи. Я ҳамин як студент, я лохи беномус валлоҳи. Авангард ҳамина. Ман ин якта да ҳама авангард инам. Ҳеч ки нест. Ман фиристодам вайбератон ба. Ино қити вақт тратить накунем, бародар, валлоҳи ана. Ҳеч ки нест, як чоплусак мебурон. Ина бародар тоҷик валлоҳ мегӯем, пешво мегӯем. Радио фиристодам, фиристодам видео. Шумо худтон як дарахт шудаген дар дохили кишвар. Рӯи ино чиё? Бародар, як дақиқа, ин бародар аз Очиқалача видео видео фиристодам. Очиқалача видео равон кардаги аст. Ҳози масъули видео бародар мемонанд дар иҷа видеора барои шумо аз ҷанг, яъне ки аз ҷанги Тоҷикистон аст. Ин бародар худаш навор гирифтагӣ аст аз дохил. Ин бародар дар байни ду майдон мондагӣ буд, дар сой меган, ҳамин байни қирғизи байни Тоҷикистон, як хеле як дара меган ба кулобиш, ба тоҷикиш, ба хатлонӣ як дара меган, яъне ки даму дара даму дара хона доштагиан дар минтақа, яъне қирғиз аст, айс тоҷик. Ин бародар дар байни анаму ҷанг мондагӣ аст, сойда аз ӯ тараф парон-парон, аз тараф парон-парон, зану фарзанду кӯдакош қатъи, ҳатто ки парон-паронҳоро садошам айсари навор бояд пага даромада тамошо кунед. Айсари навор ҷои нав садои тирпарониро нишон додагӣ аст, яъне гирифтагӣ аст, садош ҳаст. Ана ҳозир худо хоҳад барои мо шумо. Баҳодур бародар, салом алейкум. Салом. Умедворам ки хуб. Акай Астана, ами ҳозир ина ака, ами калағарси ҳаром, ами қавуже чӣ мекунава? Мисол, барои марзи Тоҷикистон ина ку дар гиҷо як доф телевизорро да баромад куна, бига ки биёен, як самолёт як чиша роӣ куна, як самолёт як чиша роӣ куна. Ина йигит боша, Ҳасан компания уже дора фонти ки як кор куна, айҷа ҳамаи халқа бикаша бара. Рас амо номардикан як ябора бехабар ҷанг кардиан ку, нигоҳ кунанд чӣ хел ҷанга нишон метиҳанд, ки кайф мекунанд. Як ҳаёт жилет мекунад, қад тоҷик сар ба сар ани киси дига ҳаққора накун. Астафило, дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон. Астафирулло, астафирулло. Не, бародар, ай генерал и тай генерали Рустами тай рих бояд мо як кор кунем, ки аё биканем, як генералои дрин тирмадан анавора бикашем, биброрем, нигоҳ кунанд чӣ кор мекунем. Бародари азиз, бибин, ситуатсияи хел аст, ситуатсия ҳам хел аст, ки мисол як минтақа ҳаст, минтақа, як минтақа, дар уҷа ҳам қирғиз зиндагӣ мекунад, ҳам тоҷик зиндагӣ мекунад. Қирғиз хиёл мекунад, ки ватан аз ӯ аст, не ки паспорти қирғизӣ дора. Тоҷик ҳам дар уҷа зиндагӣ мекунад, паспорти тоҷикӣ дора, шаҳрванди Тоҷикистон аст. Мефаҳмед? Яъне неопределённая точка аст. Уҷара қирғиз мега, ин ватани ма ҳаст. Ҳар як қирғиз меброя, ватани ма. Ака, ҳамун қирғиз ки паспорт қирғизӣ дорад, давай ҳамун сини ҳамун сумаш роӣ кунад. Дар замини Тоҷикистон чӣ кор мекунад ӯ? Дар замини Тоҷикистон ҳамун замине ки номуайян аст. Мехонаҳои қирғиз ай яксар сӯзонду профти, мехонаҳои қирғиз ай яксар отшобара нешад инҷа, ана ҳамаш дар гифтост, қисара қисар танкӯча, муҳалла муҳалла. Инами бародаре ки дар алоқа истодагӣ аст аз Очиқалача, инами бародар навор кардагӣ аст ин навор. Боз дигар навор дорем. Коришон кунанд, ки уже ранги оша кадан ку, ӯзбекҳои оша заданд, барбаша реза кадан, ҳамин оз ма ай оша на. Мехонаҳои қирғиз ай яксар сӯзонду профти, мехонаҳои қирғиз ай яксар отшобара нешад инҷа, ана ҳамаш дар гифтост, қисара қисар танкӯча, муҳалла муҳалла. Яъне ки и аз як тараф аз нигоҳи ман нодуруст аст, аз нигоҳи ман нодуруст аст. Ха, аз як тарафи дига бигӯем, и поля ҷанг аст, и дигар ҷои чӣ набуд, яъне ки поля бой, поля бой аст, ҳар шиданаш. Не, бародар Астанаев, ҳамин ана ҳамин кӯча ба гаштан намемондам мо, ба ҳамин кӯча ба гаштан ҳақ надоштем мо, фаҳмидед? Набошад девор ба девор ҳамсоя, ҳамин кӯча гаштан ҳақ надорем. Акай Асанай, мо уже чизи ҷангаш чиштария меканаво, бумо зара ҷанга бикишан, ки бля против тоҷик звон дроз накунад. Номардо, ҳайвоно, бла калағавсо. Ман ҳозир ҳамин ҷанга байрақи Тоҷикистон уже задагӣ. Молодец, бародаро. Гирифтем, акай Баҳодур, гирифтем. Худованд, Худованд нигаҳбонтон боша, бародаро. Моро агар ҳам як сама як чизи билет биёем ку, мо ҳам мепарем, меоем. Ман рас абишат кардием, бародар. Ҳама иҷода як ман нестам, сад сад ҳазор ҳама ҳамин муҳоҷири ҳаста пашти. Иншолло мехезам, меоям, бародаро. Ягон майда шумо танҳо нестед. Вале Ин мусибат кай тамом мешавад, номаълум аст. Ҳамватанои азизам, ростӣ, кадоме ки дар ин канали Ходими халқ, Ходими халқ яъне маънош хизматгори халқ аст. Ин канал ба хизмати халқ, ҳар як инсон метавонад ки ба бироя ошкор гап зана ва барномаҳои мо, номи барнома «Бидуни парда». Бидуни парда яъне ошкор гап занед, ҳар чи ки дар дилтон аст, фақат ҳами дашном накунед, халос. Шумо метавонед ки, дӯстои азиз, коми подписаться накардааст, подписаться кунед ва ба дигар каналҳо метавонед ки ин наворҳоро равон кунед, то ки ҳамватанон зиёд шаванд, дохил шавем. Мову шумо якҷо ақаллан дар як чиз суҳбат кунем ва сари масъала биём, фикри якдигарро бифаҳмем. Мо фикри мардуми, мисол, мардуми мо бениҳоят аз якдигар дур шидан рафтан, ҷидо шидан. Бози мо фикри якдигарро фаҳмида наметавонем. Як бигем ки ҳатто ки аз бибинед, аз калачаи Қистақуз, яъне фикрҳошон дигар хел шида рафтагӣ аст. Мо агар дар як ҷо як ҳамфикр шавем, барои мо дигар мушкил нест хеле диктатори хеле бесаводу долбоёба нобуд кардан ай сари. Пеши гапта, мо дар душман якум Раҳмонов, фақати зоти ҳамин гишнаш, ҳамин ҳамаи ҳамин домодош, ана ин номардон набошанд, ку мо як президент ба худмон бигирем, ки ҳама вақт халқа уже чиша боло кунад. Ана ӯ чен мо чӣ мешед? И ҳозир калағаз бояд як кор кунад, ки амирани бояд якум ҳамин душманро бигирад. Якуми оз ҷанга тенҷ кунем, баъд наи калағази Раҳмонов убират кунем, ки ин бояд дар сари мо набошад. 30 сол уже хун хӯрд. Акай Баҳодур, мана тайёр ку, ҳозир тайёр ку, биёедтон охе. Тайёр. Ами билет ису гӯш кун, мо ани ами билет ҳама бигирем ку, иншолло ма ани ҳамҷа меши, иншолло нои ма дар ҳам Тоҷикистон хоҳем, пуска ма бимирем, дар ҳам ватани худам бимирем. Шумо набудед, ман такрор кард, боз такрор мекунам: солдато намеандозам, моя солдато намеандозам. Солдато ки лаҳҷаи лаҳҷаи мо салакай дигар, вале шумо гуфта додам, не, солдато ман авқот медиҳам, хӯрок медиҳем, хӯрок медиҳем солдатоба. Ҳамин як солдати гапзанон кардам, аз Қурған буд, гуфт ки ака, гуфт, кай инқилоб мешавад? Гуфт, хавотир нашаведтон, гуфт, мо намепаронем, гуфт, намепаронем ба халқ, гуфт, мо тарафдори халқ, гуфтост. Худи солдат ба ман гуфтост. Ана мо мефорем дар бари ҳам солдатҳо бошем, ҳам таи солдатҳои шермарде, ки имрӯз хоки замини моро ӯ муҳофизат мекунад. Ҳами ягон чи тарсаш нест, гуфтост, биёй, ҳами халқ камтар хезан, тамом, гуфтост, мо намеандозем, мо приказ бошадам намеандозем мо, гуфтост. Бале, рости, ҳамватанои азиз, хеле подписаться аз динагина парерӯза имрӯза кам аст дар канал, ма дида истодам бениҳоят. Ман ака ҳасан, ман ҳозир дар ҷои кор будам, айсаир дар ҷои кор будам, бачаҳо нишоно медодам, ку телефони ма дар ҷайра бити аямҷо ма гуфтам, бояд ма бирам барвақт, бояд ма бирам, битарият намешавад. Ва бародар Парвиз Раҳимзода, агар навори дигаре омода шуда боша, ба ҳамватано бибинед. Ҳамватанои азиз, ин мусибат мо набояд хурсанд бошем, ки дар сари як кас мо задему, шикаст додему, хурсанд шавем, ё ки як кас моро зад, шикаст, хурсанд шавад. Ин мусибате аст, ки бояд ба роҳи хуби кор ҳал мешид, аммо навси Раҳмонов имрӯз моро ба хунрезӣ ё ки бигем ба ҳамхоя даст ба гиребон кард. Ин навси авлоди Раҳмонов ва навси мадоме аст, ки овоз дубора меояд. Бародар, кушем на? Шудагӣ аст, бародар, фармо. Бародар Баҳодур, ассалому алайкум раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Як бор дигар, бародар, ман ранги мо шерои нара ҳам мегирифтан, розыск додигӣ, субҳаналло, ба як ман ин гузичаҳо мондигӣ, роҳшон маҳкам, диги чӣ кор мекунӣ охе? Валлоҳи мо розыск меун неки ҳозир, валлоҳи ҳозир самолёт рӯй кунам, мо мепарем, мерем, мо бо фарқ надорад. Мо иншаалло, гуфти бародар, дар ҳамуҷ мехоҳем, дар ҳамуҷ мурим, мурдим, мо дар Тоҷикистон пускай гур кунад. Мо барои мо аввалаш, бародар, гӯш кунед, аввалаш дар аз тарафи ислом гирем, мо намехоҳем, ки ягон қирғизам ҳозир дар ҳамин моҳи Рамазон ягон було асар шад. Лекин бародар, вақте ки ин давлат ки нарафт, ки калонаи мо ки нарафтан, маслиҳат накардан, ина ҳал накардан, маҷбурем мо хезем, сар кунем. Иншоалло мехезем, бародар, уже пиёда мерим, пиёда мерим, иншоалло. Анамихи рафтан гира. Мерим Қазоқистон пиёда гузар. Иншоалло, алин бародари ман Неврӯз. Э Борис, хок аз буд инкра Интерпол буди, инкра федеральный розыск меши. Федеральный розыск худам. Иншоалло. Аз дохили Тоҷикистон кадоме аст, мо хоҳиш мекунем дохил шен, як бор ҳадди ақал телевизиони Тоҷикистонро нишон бидем ба мо аз дохил, экрана гирён кунем, чапана у тараф телевизорро нишон бидем. Чӣ шида истодааст дар Тоҷикистон имрӯз, бояд мо шумо бибинем чӣ намоиш дода истода. Ман ростӣ занг задам, ҳозир айхандара мурдум дида. Картошка нишон додестанд, картошка. Як кӯча дарахтора нишон додеста, як одам рафтеста. Дар як канали яками Тоҷикистон дута ахмақ шиштагӣ кадом як таърих абсудид кардестанд. Хоб, ба ҳар ҳол, боз агар инсонҳо боша, агар намоиш битан аз дохил каналора, бениҳоят хуб мешавад, ки аммо мутаассифона мардуми мо ҳами ғайрати ҳамирам надорад. Иҷа бародар Мустафо, ҳозир як ҳамин блогеро, субҳаналлоҳ, ҳамин блогеро ақаллан якта блогер нест, субҳан, иқи мардуми буз шудагӣ, иқи мардум мурдагӣ. Ӯ блогер Мадина Басаева случайно агар ягон видео кунад, баъд блогерҳои мо яки зинда мешаванд, баъд насиҳат мекунанд Мадина Басаевара, ки мӯи сарта чӣ ба лич кардӣ, чӣ ба гарданат метова, чӣ ба лавота сирх кардӣ, қошота баланди баъд накаш, дар ислом дуруст нест, гуфта. Баъду блогерҳои мо, баъду эшону миллои мо баъд бедор мешаванд дар сари Мадина Басаева. Дар айни ҳол ягон блогери мо дух намекунад бирава Хуҷанда, дар анам поля боя съёмка куна, блог куна, гап зана, бигем ки партоя дар Ютуб. И ғайрата надорам, барое ки ай Раҳмонов метарсад. Яха Мадина Басаева ягон рӯз ягон видеои нави дига куна, бо блогерҳои мо меброи ҳастанд. Вале рӯтон сиёҳ, блогери тоҷик, ба худо рӯтон сиёҳ, шумо беномусоя. Ҳамин акай ҳамин блогериам дар дасти бародар, ҳамин блогериам дар дасти беномусо ғалтид, валлоҳи. Э субҳаналлоҳ, ин наход тамоми чизи Тоҷикистон дар дасти беномусо ғалта. Охирон видеои монето, илтимос, мана бачаҳо мо ки чӣ хел бачаҳо будеги мои бенед чикор кардосеги мо, охирон видео зироӣ кардам. Як дақиқа, бародари азиз, ҳамо видео камтар дертар ба фикр мерасад, барои ҳамо то вақте ки гӯем ӯ видео мерасаву скачать мекунад, каме вақта мегира, як минут, 2 минут. Барои ҳамо бародари Парвиз Раҳимзода дар ин масъала кор мекунад, айнан дар айни ҳол дар ҳамин масъала видео ва навор бародари Парвиз Раҳимзода дар ӯ тарафи аст. Пеши гап ами ин ами ҳози ами ҳай намтари уже намтари коро айку даже Раҳмонов метарса, як ду метарса ки бига ки муҳоҷиро бихезен биёен, як ду баромад куна. Агар ӯ президенти ҳақиқӣ боша, як ду баромад кна, бебаромад амани ҳама ҳамн бачаҳое ки хоиншон бироварда, ина ман хоин намемонам, бибина ки ай дасти хоин чӣ меояд барои халқи миллаташ, барои порчаи ватанаш чӣ кора мекунад, хизмата мекунад. Ана он вақт мегӯяд ки бес ки ҳақиқатан ман хато кардем, хоин маем, ки имрӯз ман ҳамаро хоин гуфтум, ай ватан ба дарғатам. Намегира, бародар, ӯ иштибоша ба кала намегира. Мо бало кунем, бидроем, мо қирғиз оли тараф мемонем. Аввал ҳамон решаи Раҳмонова меканем, баъд қирғиз қатӣ гап мезанем. Қирғиз қатӣ ҳама вақт проблемаро ҳал карда мешавад, лекин инаи касофат қатӣ проблема ҳал нашидиста. 30 сол мешавад ку охир ҳами чуҷачош калон шидан, ҳамаш ҳози хондан Амрикову дигар дигар давлатҳоро рафт, дар ҳамҷа наркоманӣ кардан, во намехонанд, ҳами кайфи сафо кардан омадан гаштан, имрӯз вазифа мехоҳанд дар Тоҷикистон. Ӯ фарзанди ӯ намехоҳад, набераи ӯ ки подчинённый як инсони дигар бошад. Барои ҳамо дар Тоҷикистон бо вазорати нав придумать кардан дар кор аст, як чанд тай дига, ки то ки ӯ вазир кор кунанд дар оҷа. Мефаҳмед, намира проблема дар сари ҳами аст. Ози навора агар омода боша, Парвиз. Агар фарзандо ё акай Астанаев, агар фарзандо ё 400 000 доллар ам мошин нагира ку, як 10-та беспилотник, 400 000 доллар да як беспилотник мешавад, 10-та беспилотник мегира ку. Тавба кан тай ҳамворш мекард пол нина то нам да канса чишаки дига ягон тухмиш намемон мефаҳмида ки ба ки сар бар. Леки и ҳайвон фақат мумкина нишон метава қаср қалаша. Намедонад ки ҳозир 21 метр. 400 000 доллар агар дар сари чор нафар одам бихононем, расход кунем 400 000 доллара меояд беспилотник бестаку нами любой намуди пилотника месозанд худшон дар Тоҷикистон. Не ки мутаассифона ҳар чизе ки мо месозем, созандакори моро зиндон мекунанд, мекушанд, сир мекунанд, то ки ҳамин долбоёб ёли як ҷавони аз Хуҷанд будааст, гӯем ки хатмкардаи Оксфорд бо ду дипломи сирх, программист омадааст дар Тоҷикистон, пешниҳод кардааст, як барнома сохтааст, ки мо банкҳода программа мекунем, ки через телефон инсонҳо битонанд ки кредит бигиранд. Яъне хел барнома месозем, ҳамаи чи ҳами через телефон бояд амо ҳами экранда меқапи, ҳамо чира хидида сканировать мекунанд тира ва бигем ки ҳамо скани ҳамо як программа будааст, ки инсона меомӯхтааст да, мисол, чӣ хел аст ҳами одам, то чанд қара кредит дода битонем, ҳамо мекунада, иҷозат медиҳад. Мега дар 30 минут, яъне ним соата кредити як одам ҳал мешавад. Сохтааст. Тоҷикистон иҷозат надодеста банкҳо, ки программаро қабул кунанд. Бепул сохта додеста, ҳамун ҷавони хуҷандӣ бепул сохтааст, додааст. Тоҷикистон қабул накардеста банкҳо, ки ҳоли ҳал мекунад ин мушкилиро. Эксперимент карда нишон додагӣ аст, ки ягон мушкилӣ надорад. Фақат ҳама одам скан мекунад, хеч ҳаму видеода мегира, ҳаму гирён мекунад, скан мекунад, ҳама одама уже ҳаму чиш психикаш меомӯзада, психикара сразу медонад, ки ҳама одам чӣ қадар кредит ҷудо кунад, автоматӣ дар счёташ кредит ҷудо мешавад, бо фоизу бо чиёз тақсим кардагӣ меояд. Яъне компютери кора мекунад, даже одам дар кор нест, дар компютер худаш ҳал мекунад, ҷудо мекунад, бо кор буд. Аммо Ин вай венчаси қирғиз дар гифтост. Мана, Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар, Худованд нусрат кард, илоҳим, омин. Ман яти дигараш хони қирғиз сӯхтост. Мана, хонаҳои қирғиза якса даргондост, бача. Мана намефелистанда. Мана ҷовидон. Ҳама моегирӣ. Мана геройо, мана. Ҳама герой. Мана дӯстон. Инҷа ҷои ҷанг. Мана ми арӯза, мана. Ман бачаҳои мо омаду. Мана. Ҳамаша салака дар гурам. Ки боша? Мана дидоси. Мана бура. Победа, худо хоҳад. Дидед? Бале, ташаккури зиёд, бародар. Аз Очиқалачаи навороро ҳамин бародар кардагӣ аст, аз дохили Тоҷикистон барои мо равон карданд. Бибинед, оқибати навси Раҳмонов ба бадбинӣ, яъне дастбагиребони ду миллат овард расонд. Чӣ қадар хонаҳо сӯхт, чӣ қадар чизҳо сӯхт, чӣ қадар камбудиҳо, чӣ қадар бадбиниҳо шид, ки тӯй мекарданд. Як чанд сол пеш ман бисёр мерафтам, тӯй мекард ду тараф қирғиз, мо мардуми Тоҷикистонро файрод мекард, мерафтем, мешиштем, тӯя мезадем. Сарҳад гуфтани гап набуд. И тараф тоҷик тӯй мекард, қирғиз меомад, мехамид, меомад, тӯя мезад, марака. Як инсон, чи аз тоҷик, чи аз қирғиз мемурд, аз и тараф мемурд, аз ӯ тараф омада тобутиро бардошта то гура бурда мемонданд. Аз ӯ тараф мемурд, аз и тараф тоҷикҳо рафта ӯро то гура мемонданд. Ҳамин қадар байношон ошкоро додигирифт буд. Тамоми Қирғизистони ҳамин минтақаое ки и тарафи кӯҳи чи аст, дар тарафи Тоҷикистон аст, аз Бобоҷон Ғафуров омада, аз бозори маркази бозори Бобоҷон Ғафуров, яъне ки харидорӣ мекарданд. Рӯзи дуруст 10-та, 20-та автобуси қирғиз меомад, мерафт ҳар рӯз. Яъне ки ҳамин қадар байн ҳуй буд. Тамоми халқи Тоҷикистон, минтақаи тоҷик биромада дар кӯҳи Қирғизистон маёфта мекарданд дар. Бибинем, ки ҳами қадар дӯстӣ, ҳами қадар, бигем, якдигар фаҳмӣ, ҳами қадар меҳру муҳаббата нафси як оила то куҷо овард, расонд. Шумо представить кардестен, нафси як оила инами қадар меҳру муҳаббата куҷо овард, расонд? Мефаҳмед, ҳозир чӣ шида истодааст байни ду бародар, ду ҳамватан, ду ҳамсояватане, ки бозоро мо мерафтем, савдо мекардем, ӯ меомадан, дар бозоро савдо мекарданд. Ошкор як нон, як авқота, оша, як оша бари ма да қирғиз, як оша қирғиз мегирифт, ку бема намехӯрд, ҳам бари ма да савдо мекард. Як ош ма бигирам, бенамо ҳамраи қирғизм намехӯрдам, яъне ки бозор. Ака, ака, ози ҳами гап мегӯй, вақтида мо соз будем, ҳозир ани созем. Дар ҳами Россия ҳастанд бачаҳое, ки мефаҳманд мора. Не ки ҳами вақти военный учение гузарон дар пеши границаи Тоҷикистон, Тоҷикистон худаш дарак надошт, ки ё всё равно нападать мекунад. Ҳамин чиза дарак дошт. Бояд ана учен, бояд тайёрира, бояд конкретно медид, ки медонист, ки ҳами ё нападать мекунад. Не, ҳамин масъалаи марз ҳал мешид, ҳеч ка ҳеч када нападать намекард. Ҳамин масъалаи марза 30 сол Раҳмонов кун намеҷунбонд, рақс намекард ва ӯ тарафам рақс намекарданд, сари масъала меомаданд, ҳамин масъалаи марза ҳал мекарданд, ӯ ҳеч ка ҳеч када нападать намекард. Имрӯза ҳамин қад дӯстии мора қурбони навси Раҳмонов кардем да, авлоди Раҳмонов қурбони навси авлоди Раҳмонов шид. Бовар кид, як бешбармоқи авқотҳои хамирӣ мекард бозорда қирғиз, ки ӯ дар дигар ҷо агар ҷомон али шида мемонд, акуҷа бозор ай мерай, ҳар ҷомад ҷо мегирӣ, ай дигар ҷо бардошта пеши ман меомад, ки тина ма авқоти хамирӣ кардем, та авқоти хеле хамириро дӯст медорӣ, гуфта, чида косода гирифта, маҳкам карда, пакета ай лави бозор вардошта пешам меомад. Бо ма ҳарчи дар хона мепухт, мебурдем. Ҳаму бозорда чӣ хел аст, бо ма мебурдум, ура медодам. Яъне ки инами хел буд. Рафта аз қирғиз ҳар рӯз заправка мекардем мошинамон. Ина имрӯз нафси Раҳмонов инамиҷо овард, расон, нафси оилаи Раҳмонов овард, моро расон. Имрӯз хун рехтанам сабабаш нафси оилаи Раҳмонов аст. Имрӯз инами даст ба гиребон шидан, хонаҳои мардум сӯхтанам, як қирғиз гапи хуба гуфт, гуфт: «Провокатсияра Раҳмонов карда истодааст, мо ай халқи тоҷик хафа нестем, Раҳмонов мо на колени мешинонем дар пеши халқи қирғиз». Гуфт, на колени мешина, ҷавоб мегӯяд. Президенти Тоҷикистон, ака, и гапи шумо номасъулаи президенти Тоҷикистон, ягон майла итари гапо гап нест. Дар пеши қирғиз, дар пеши қирғиз, қирғиз худаш кия, ки дар пеши ӯ президенти Тоҷикистон таъзим мекард? Бояд имина дар пеши халқи Тоҷикистон уже ӯра бимониш, ки итари гап нест, ки қирғиз. Мебаранаш, не ки, аммо як инсоне ки дарк мекунад, ки иҷа халқ гуноҳ надорад, провокатори аслӣ нафси авлоди. Акай астана, провокатсия его нест, ки гуфти Тоҷикистон ай вообще дар карита набуд, ай Узбекистон, ай Қирғизистон гирифтем, ки айво провокатсия нест. Провокатсия наму генералои ҳамун номардо, ака, ҳеҷ вақт провокатсия наму номарда қирғизо. Бале, мо мефаҳмем, мо мефаҳмем, лекин мардуми оддие ки намефаҳманд бисёр чиза, аксар чиза мефаҳмӣ. Иҷа асли провокатсия Раҳмонов кардагӣ аст, аслиш Раҳмонов аст. Иҷа ҷавобгӯи ҳамаи кор авлоди Раҳмонов, нафси авлоди Раҳмонов шидагӣ аст. Иҷа наму бизнеси авлоди Раҳмонов через қирғиз инами сабаби инами провокатсияҳо шид. Мо медонем, ки дар ҳамо қирғиз инсоное ҳастанд, ки авлоди духтари Раҳмонов хамер падаркаш кардагиай, мошинои Тойото, Ландкрузерҳои беҳтарин падаркаш кардагиай зодрӯзшда. Медонӣ барои чӣ? Барое ки ӯ отвечать мекард, бори духтари Раҳмонов через қирғиз мегузашт. Ба мо бифиристед рақамҳои ҳастанд. Беҳтарин мошино, хона сохта додагия дар Қирғизистон, дворец сохта падаркаш кардагия духтари Раҳмонов ба номи бачаи қирғиза, барои ки авторитети бачаи қирғиза. Нами Хаммер, мошини Хаммери пачкаи саб сафед падаркаш кардагия, хона падаркаш кардагия дар зодрӯзш, барое ки ӯ отвечать мекард амо бори духтари Раҳмонов газ, бензинаш ва дигар қочоқош через граница бигзар. Вот чиё дар инҷа сабаб шид. Ӯ ки долияра надода ва ӯ баъд инам провокатсияра хезонд. Ӯ медонистанд, ки куҷо биқапад. Инҷа асли духтари Раҳмонов, нафси бизнеси Раҳмонов гунаҳгор шида истодааст, инҷа чизи дигар нест. Хоб, Абдулло бародар, бифармо, гуфтанӣ дорӣ? Яъне чӣ бояд кард аз нигоҳи худо? Субҳана, намедонам, бародар, бояд ки худи ҳам давлат хеза ягон ҳал кунад, я ҳалаш намебина. Ин серано, бародар, ҳавай иннама субҳаналлоҳ, алмуслим ахул муслим. Ин бародар, муъмин бародари муъмин аст. Ин мо бояд ин кор хурсанд нашем, бародар. Як хурсандӣ мекунӣ, субҳаналлоҳ, алло, ин як васвоси шайтон аст, бародар. Ҳаваям мусалмон, ҳаваям дар байни ҳаваям як касе рӯза медорад, иншааллоҳ, нахуд дар ин моҳ, субҳаналлоҳ, бояд ки ино меомада спокойно ҳал мекард ин кор, бародар. Бале, бибинда, ӯ сола моҳи Рамазон да ҳами тема хест, ин сола моҳи Рамазон да ҳами тема хест, соли гузаштаям ку дар моҳи Рамазон, яъне ки хонаи якдигар сӯзонира сар карда. Субҳаналлоҳ, бародар, ин шӯхӣ нест. Ин хони як сӯзонда дар моҳи Рамазон, фикр кунед, ҳамин ҳар як аст мегӯяд гушна гушна мефаҳмад, касал касала. Шумо фикр кунед, ки ҳамин дар хоҷагӣ хони мо як аст сӯзонда ҳамин моҳи Рамазон дар берун монед. Худтон фикр кунед, бародар, ин шӯхӣ нест. Ин корро наход хези дар ҳамин моҳи Рамазон, э аузу биллаҳ, э рӯз сиёҳ шумо давлатдоро, э валлоҳи ку шумо хат рӯзи қиёмати шумо иншааллоҳ сӯхтагия. Не ки шумо ақлан ку хезин, чӣ гап доред шумо? Дамушинед муш буре, шумо крыса, не, валлоҳи, хобен дар кадом кунҷи, э муре, не, субҳаналлоҳ, шумо беномусин. Намефаҳмем, ба худо, бародар, чӣ гуфтана намедонӣ, ама хед. Акай Азло, якум хонасӯзониро во сар карданд, якум хонасӯзониро қирғизо сар кард. Чанд тоҷика задан, куштан, чанд бор ҳамин корро кард, говои тоҷикоро бурдан, корча куштан, чанд боро ҳамин корҳоро қирғизо кард. Не ки ҳама ин корира тоҷик қир кард, тоҷик қир кард, ки бес ки ҳукумати мо ҳал мекард. Оқибат ина кориш ба наи рӯзо зад. Субҳаналлоҳ. Хуб, бародарои азиз, ҳамватанои азиз. Бале, акай Астанаев. Бале, акай. Хуб, бародар Муҳоҷир, ростӣ гапа бугум, ки агар ягон гуфтанӣ дошта бошен, охир сухан хела зиёд шид, ки мо дар инҷа ҳастем. Бародар Муҳоҷир номери як, ташаккури зиёд, ки бо мо буден. Ростӣ боз гӯем, ки ҳозир инҷа хайне бародар охирон сухан шавида барои қатъ шид. Бародари азиз, сухани охири шуморо мешунавем ва мо хайрихуш мекунем. Коме ки подписаться накардааст, дар канали мо подписаться кунен. Боз барномаҳо ай пеш ҳастанд. Баъди як чанд лаҳза ҳаракати сиёсӣ, яъне дар канали гурӯҳи 24, айнан ҳамин барномаи стрим қатӣ боз бародаро мебироянд, яъне уҷа ду се баранда мебирояд, иншоалло, ки то ки ҳамроҳи мардум суҳбат кунад. Бародар Абдулло, агар гуфтанӣ дошта бошӣ, охир сухан бифармо, иншоалло. Бародар, мо даъво дар ҳамин давлатдорини Тоҷикистон, ки хезен, бурен, ҳал кунен ин корро, ҳамаша ҳал кунем, ки валлоҳе ки вақте ки мо хестем, мо иншааллоҳ дар ин роҳ биромадем, дар ин роҳ мо ақибгардӣ надорем, иншааллоҳ. Мо акнун дар ҳамин бояд ки ба ҳамин ба хотири ҳамин хоки ватан ҷонумон фидо мекунем. Ин дониста монем, тамом. Мо ин роҳи мо, ин роҳ мо ба пеш гирифтем, мо ақибравӣ, ақиб гаштан надорем, иншааллоҳ. Шумо хезен, ки дер нашавад, ки ба мо хони шумо ҳамахе дар ҳамин рӯз сӯзонем. Иншааллоҳ, рӯзаш мешавад, мо хони шумо ҳамахе месӯзонем, давлатдоро, дониста монем. Бале, ман, бародарҷон, бахшиш. Салому алайкум раҳматуллоҳи баракоту. Бародари тоҷик, як бор дига мегӯм, хезем, бироен, рӯи кушод гап занад. Агар ҳама тоҷик хезад, рӯи кушод гап занад, валлоҳи, ягон кас ба ягон чиз намешавад. Барои чи ки мо ки мурғ шудем, як кас мебурод. Ҳами як кас калаша мебардорад, ҳама калаш мезананд, короче, бо калаша мехобонад. Ҳама бояд ки ҳама тоҷик калаша бардорад, ҳама ротон кушоем. Бас, охи беномусӣ, бас, даюсӣ. Субҳаналлоҳ, то кия? Ман, бародарҷон, бахшиш. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Аллоҳ ҷазои хайр кард, бародар. Ташаккури зиёд шуморам. Иҷа якта дохили Тоҷикистон навиштааст. Дохили Тоҷикистон, салом алайкум, чизе гуфтанӣ ҳастӣ? Дохили Тоҷикистон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Инҷа дута дохили Тоҷикистон аст. Овозои худам мео, овозои ман мео? Аввал, аввал, аввали сухане аст, ки аз дохил ҳастӣ, бародар? Не, ман аз дохил нестам. Ман ҳамта навистам, ки қабул кунем. Ин як гапи мардакӣ барои худат гуфтӣ, ман ҳаморо бугум. Бифармо, хайр. Ман худам, чанд сола ҳастӣ, Астанаев? Қад ман бугум, чанд аст қадам? 90 кило вазн дорам, як 76 қад. Солата гап зан. 1984-ум сол, соли таваллудам, райони Восе. Анаи ман 71-м. Чӣ хеле овозои мо дубора меояд? Кадиме дамҷа, чӣ хеле? Не, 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 як бор омадиста, бугӯ, хуб. Гӯш кун, мардакӣ, мо ай 99-ум сол, ус 2000-ум то 21-ума дар Тоҷикистон, аму ту гуфтӣ, о мардак нестанд, барое ки ман дар Афғонистон будам, муҷоҳид будам. Агар ҳози моро вақт битиҳанд, ҳамин 100 нафар, 100 нафар ҳамин қирғизаку то Бишкета мебарам. Ман тоғоём қирғизам. Ман худам аму Ҳизби Наҳзати Ислом дар Афғонистон, дар Қундуз, Тавилдара, ҳама мо метарсидам. 50 на 50 кан оманд, мора фан кан, Абдулло Нурира. Мо айнау бачаҳоем, мо просто так нестем. Ошкор намебурӯй баъд, бародар. Ҳози ошкор чӣ хел бибуромад? Ӯ вақти мо буд, гузашт, ҳози ҳама биз шидагиам. Одаме ки тарс надора, одаме ки тарс надора, мисол гирем, инаи ҳози нигоҳ ки, инаи бародар тарс надора, инаи бародар тарс надора. Мисол гирем, ин Иншааллоҳ. Бибин, инаи бародар тарс надора. Ин ягон на муҷоҳид буд, на Афғонистона дидагиай, на Покистона дидагиай, на Ҳиндистона. Лекин инаи мардак инаи хеле ошкор буромадагӣ аст дар инаи майдон. Худа даъво аз муҳоҷиру муҳоҷиру Афғонистону намедонам, айма метарсава, Тавилдарара зада будам, то қирғиза мебарам дар уҷара. Аммо бигем ки на хел баромада, ранги на ҷавон бори ҳақта талаб карда наметавонӣ, намедонам. Не, фаҳмидам, фаҳмидам ин гапҳоро, иро гапҳотам фаҳмидам. Гӯш кун, Астана, чизе ки мо дидем, моро поставить кан, мо ҷанг кем. Ки фандат катра командир? Гап ман мегӯм, ки ин мардум просто дамҷа Бес, бес, инамҷа ошкор ма гап занам, бародар. Тра ки фан кард? Командират ки полководат 30% доля ҳукумат гирифт, тра кидать кард? Ки фан кард тра? Ё Раҳмону фан кард? Ки фандат кард? Ай ки норозӣ? Мора гӯш кун, мора Эмомалӣ фан кард, имзо кард, ҳамаро убирать кард, фаҳмидӣ? Охи, барои чӣ командир? Мо намегем шумоиё, мо шуморо мефаҳмем. Тра командират кидать кардагия, Эмомалӣ не. Командира дар 30% доля фурӯхта шидагия, тамом. Ту чӣ Эмомалиро мегӯӣ? Конечно. Не, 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 гӯш кун, гӯш кун, гӯш кун, гӯш кун. Мора командир мо да ҳамин ҷай, ҳама тенҷай, просто да уҷа Абдуллои Нурира ки дору додан, киштан, ҳама хаб кард, ҳами қатъи хаб рафт, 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 рафтаи сабдан, фаҳмидӣ? Он ауҷа бояд мардум мехез ҳол як. Ман ҳамин темаи ҳамун наваду 92 мегӯям, ку мара крышка мебуроя, мера, барое ки ман вообще ку ненавижу ҳар ду тарафа. Ман открыто мегӯм да, барое ки нами 15 давлати дунё, нами давлате ки тавзи 15-та кишид, як СССР. Ту мақсади гапи ман нафаҳмидӣ, Астана. Единственный ҳами тоҷик. Без дамо гап занем охи. Э, ман ҳами, биё, бародари азизам, ба ҳамун қиссаи даврота наки, ки ман Ман тоқати ӯ давра қиссаша надорам. Ма зурум, ма инай тари аст, ма охи тира фурӯхта боша командират, аммо Абдуллои Нурид фурӯхт ё ки намедонам, 30% доля гирифтагиё фурӯхта, тира фурӯхта боша. Раҳмонов фан кард. Хай, иҷа Раҳмонов чӣ айб дорад? Ту 30% фурӯхта шидӣ, чӣ айб дорад? Шояд ту мезадӣ, ӯро ҳам хел мекардӣ. Яъне ки майдони ҷанг ба то охира ҷанг кардем, то динара. Вақте ки ду муқобил як определяться намешавад, яъне ки сари як миз мешина, и ҳамаш дурӯғ аст. Яъне ки ӯ ҷанг давом дорад, чӣ ҷанги яроқӣ бошад, баъд омад суханӣ шид, баъд дипломатӣ шид, чӣ хеле буд, ӯ ҷанг давом дорад. Ӯ ҷанг сулҳ намеёвад, мефаҳмӣ, намирад? И ҷанг сулҳ намеёвад. Агар ки ду инсонам ҷанг кунад, садам ӯ сари як дастархон бишинанд, всё равно ӯ ҷанг давом дорад. Тем более ки ду ҳизб ҷанг кардагӣ буд ва и то охира ира Эмомалиам прекрасно медонист, и ҷанг давом дорад, ва ӯшам медонист прекрасно, ки ӯ ҷанг давом дорад. Иҷа шуморо маҷбур кардаги Аҳмадшоҳи Маҳсуд маҷбур кард, ҳукумати Афғонистон маҷбуртон кард. Шарта ҳами делатон ози ҳамиҷа ҳуй кунем, партов, маҷбуртон кард. Айси Россия Эмомалиро маҷбур кард, овардана шинондан, ҳартон даст доден, гуфт: «Хай, 30% бигирен, ки ҷанг ҷанҷол накунем, биё монени тарафша наген дигар». Ман қиссаи ҳамун ҷанги шумо ку дар ҷони ман задагия, ман аслан намехоҳам қиссаи ҷанги шуморо. Фурӯхта шиден, шиден, там фурӯхта шиден. Охир дар ҳами Раҳмонов омад, сангактам кишт, дигарам ҳамарам нобуд кард. Хуб, ташаккури зиёд, бародари азиз, ана Абдулло Абдураҳмон. Хуб, бародари азиз, гуфтанӣ дошта бошӣ аз дохили Тоҷикистони, бародар, чизе гуфтанӣ буд, набуд, намедонам, и нагуфтӣ чӣ якташ. Хуб, бародар Абдураҳмон, фарму охирон сухани шуморо, баъд мегӯем ки и бародар Абдураҳмон аниқ аст ки Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Начаспида. Ва алайкум салом. Ассалому алайкум. Рӯзи акаҷон, хубӣ? Саломатитон хуба? Ташаккур, зиёд, ташаккур зиёд, ташаккур. Аллоҳ аз шумо розӣ боша, акаҷон. Ташаккури зиёд. Яъне ки наворҳои барсура дидӣ, чӣ гап, чӣ гап, бародар Абдураҳмон? Чӣ часпида истодааст, телефон часпида истодааст, телефону часпида истодааст, бародар. Ҳозир як бор. Хоб, баҳрол, бародар Абдураҳмон, рости охири барнома буд, ман шуморо хос қабул кардам, телефонтон часпида истай. Дӯстои азизам, ҳамватанои азизам, ана ҳар яктаитон ки ширкат кардем дар ин барнома ё ки лайк мондем, поделить кардем дар як ҷо, ё ин ки дар ин канал подписаться кардем, аз ҳамаи шумо аз замин то осмон миннатдор ҳастам, ки имрӯз шумо ҳамроҳи мо ҳастед, ҳамватанои азизам, ва дастгирӣ моро кардем. Бисёр миннатдор ҳастам. Ва ӯ инсонҳое ки дар канал подписаться накардан, шумо метавонед ки подписаться кунед, хос барои ояндаи фарзанди худтон, на ин ки барои ма бошад, то ки мо дар як ҷо тавонем сарҷамшида, вақте ки як навор биромад, вақте як чиз биромад, мо тавонем дар як ҷо сарҷамъ шида, аз як ҷо як информатсия гирифта, як ҷо рафта, як ҷоя шида мо тавонем. Сабаби подписаться кардани шумо айнан ҳамин аст. Боқӣ дигар и бародар Абдураҳмонам, ростӣ, бифармо, бародар, часпида истодааст, и даф часпид, агар дигар хай. Соз шида ка? Ҳозирашта хай, камкам часпид, бо часпид. Имрӯз интернети шумо хеле хароб аст. Ми бародар Абдулло суханои, бародар Абдулло суханои хуб кард, гуфт ҳами чеҳраҳои ошкор хати бироен. Ман тарафдори ҳами гапи ҳамоем, ки ҳақа гуфт, не ки инаи бародаре ки ҳози биромад, мо да ҳамин 100 нафар дар корае ки мо қирғиза мезанем, хеле мекунем, ӯ хеле мекунем. О қирғиза як чед монен, и зилма модари мада, хоҳарои мо да, духтарои мо Раҳмонов кештай, ҳукумати Раҳмонов зилм кештай. Бихеб ҳик против Раҳмонов ку ҳунарта нишон бите, гу амура. Ишолло, мардум таҷриба мегирад, таҷриба мегирад аз чизо. Ин мардуми Очиқалача, мардуми, бигем ки, мардуми Қиссақӯз ва дигар мардуми вилояти Суғд, аслан ҳам марзнимаи вилояти Суғд. Ин мардум чӣ хеле ки баъди 90 мардум як таҷрибаи ҷангӣ гирифтагӣ буда, наметарсиданд ку, то Москваро зада рафта корша буд мекард, мебуромад. Яъне ки ин минтақаҳо баъди ҳамин хел конфликтҳо, ҷангҳо ино як таҷрибаи ҷангӣ мегиранд. Вақте ки ино таҷрибаи ҷангӣ гирифтанд, ино дигар наметарсанд. Ин ҳамиё бояд мераванд, бо Раҳмонов ҳам инқилоб мекунанд дар Душанбе бо рафта. Бародар, вақти мо ба поён расид, ростӣ. Ба иҷозати худат бигем ки барое ки боз боз бародаро боз навор доранд, эфир доранд бародаро. Баъди ман боз ҳаракати бародар Абдураҳмон часпида истодааст. Бародар Абдураҳмон, ба ҳар часпида истоди. Баъди мо ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 дар канали ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24, яъне дар канали расмӣ 24 боз эфир мешава имшаб, фикр кунам, бачаҳо ҳамин хеле гуфта буданд. Ба ҳар ҳол, ба ҳаматон, бовар ки, миннатдор ҳастам, ташаккурӣ мекунам ки дастгирӣ кардем, омадем. Не ки на он қадаре ки гӯем ки дида намешид патриотизми тоҷикира, дида намешид ватандӯстира, дар иҷа дида намешид. Яъне ки он чизе ки ман мехостам бибинам дар эфир, вақте ман эфира сар додам, вақти тасаввури ман дигар буд дар ин чиз ки чӣ хел ҳозир ман патриотизми мардум ман мебинам ки нам хеле ягонташ пинҳон намеброянд, ҳамин та меброянд ку ошкор нахел медронда хитонакунам таре нахел китора нахел медронанд ку нахел столора зада телефона мешкананд, як хелеш ку гизала шидам хел як патриотизм ман интизор будам аз мардум, аммо ин чиз дида нашид аз ҳамватани мо. Бигем ки ҳолиам ҳамватанои мо барои надидам ҳамон чизе ки ман мехостам бибинам, аз ҳамватанон дида натонистам. Ростша мегӯм, ман ҷои чиш нест, хафагиш нест. Дар ҳолати як навори қирғиза мебинӣ, меёй як патриотизми як зани қирғиза мебинӣ, бигем ки чанда ки синаша зада, дастоша ҷумонда, михел талаб аз ҳукуматш карда, хел майдон мебирояд. Яъне ки ӯ патриотизме ки дар зан дида мешид, ҳатто ки дар мардҳои мо патриотизм дида ман натонистам. Аслан ман бениҳоят, бигем ки, он чизи интизорим аз шумо дида натонистам. Ва ман фикр карда будам ки ози 10, 12 ҳазор, 15, 20, 30 ҳазор то 50, 60 ҳазора просмотр ҳамита мардум ҷамъ мешаванд, медроянд, 60 ҳазор, 100 ҳазор мешаванд. Яъне ки ин мавзӯе ки доғе ки доғи ватан аст, ҳамлаи ватан, ҷанги ватан аст, ҷанги ду кишвар дар байн, ма гуфтам ози 100 ҳазорам зиёд мешава, мерава эфир, гуфтам, аммо ҳазор зиёд нашид. Аз инҷа дида мешид ки мардуми мо патриоти ватани худ нестанд, мардуми мо патриоти дини худ нестанд, мардуми мо патриоти фарзанди худ нестанд. Қиссаи ҳиччира дар қиссаш нестанд, яъне ояндаи чизера аз касе ҳам интизор нестанд. Нами таваккал ба худу сара хам ки, кор ки, мурдӣ мурдӣ, намурдӣ хурдӣ, инами такада рафта истодан. Дигар боқӣ, ҳамватанои азизам, Худо нигаҳбони ҳар яктаи мову шумо. Агар бародар Парвиз Раҳимзода дар охир ягон чиз монданӣ бошен, шумо, шеър аст, суруд аст, рақс аст, ягон чи монданӣ бошен, шумо метавонед ки бимонен. Агар намонданӣ бошен, эфира хомӯш кунам.